میدیدم خیلی خوب احساس کردیم. دوباره درجه بین المللی چون گفتیم که امروز هم بانوان هم مردان 10 نفر داور سطح بین المللی به تاجیکستان اومدن و رقابت ها رو اینجا حکمی میکنن. زاکیروف رو میبینیم که با خلعت سفید از ازبکستان و صالحوف این ورزشگری که در وزن تا 55 کیلو حالا به میدان آمده است. نماینده تاجیکستان اینجا هم رجوعش به خاطر بهتر سامان دادن این عمل بود اما موفق نگردید و باز هم جریان رقابت ادامه می‌یابد. اسماعیلوف یادآور می‌شویم که در دور اول بنابر سببی به میدان نبرآمدن رقیبش پیروزی رو به دست آورد. حالا نماینده ازبکستان از حرکت اولش خیلی کسبیت خود رو هم بهتر نشان داده میتواند. بیان میکردیم که خوشبختانه نمیتواند شد، چون که در مقابل او ورزشگری کبودپوش تاجیکستانی صالحوف قرار دارد. عمرجان زاکیروف پهلوانی که حالا در میدان است اکنون ادامه تلاش این چهره ها بچه انجام می‌یابد. در گلیم مرکز یک جای تماشا میکنیم و امروز هم چون در خصوص داوران گفتیم و دستپروری مکتب داوران یا مکتب ورزشی خوتالان حمزه رحمتوف که 12 سال در قزاقستان همچون مربی برجسته فعالیت میکردن، امروز هم به زادگاه خود آمدن، به تاجیکستان آمدن و حالا در اون فهرست داوران ارزنده سطح بین المللی نسبشان هم قرار دارند و داوران را چون بعدی به میدان برآمدنشان البته معرفی خواهیم کرد و چون در خصوص بار اول در تاریخ ورزش کشور به وقوع پیوستن این رویداد به همه ما و شما مبارک باشد و طی سالهای اخیر تاجیکستان وطن محبوب ما به مکان برگزاری مسابقه های مختلف بین المللی تبدیل یافته است که این بسیار باعث افتخار هم هست. نهادهای اداره کننده ساحه ورزش سطح بین المللی به کشور ما اعتمادی علاهیده دارند، با خاطر که امروز هم بسیار امن و ثبات، پیشرفت، توجه و در مجموع بسیار هم زمینه های رشد بیمیلان نمودهای مخصوصا المپی خیلی رشد کرده ایستادند و در این جاده هم البته خدمت های ارزنده و شایسته رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی بغایت زیاد است که در بنیاد این مجمع با شکوه و سرسبز و خرم گردانیدن پایتخت و به یک شهر خیلی رشد یافته تبدیل یافتن پایتخت وطن محبوب ما این نسبت از خدمت های شبانه روزی رئیس شهر دوشنبه بار دیگر درک می‌دهد و مخصوصا نوع‌های ورزشی که بسیار هم محبوبیت خاصه و علاهیده دارند در بین مردم و گشتنگیری از زمره آنهاست. هم گشتنگیری، هم جودو و بعداً سامبو، کورش، قزاق کورش و در مجموع پهلوانی، فتوت، نیرومندی و سرگهی کار همون سلاله که گفتیم. حالا در مقابل یک دیگر هر دو پهلوان مهارت به نشانه دادن، هم عمرجان زاکیروف و هم صالحوف محمد انیس. در دو گلیم دیگر هم یادآور میشویم که توسط یوتیوب تلویزیون ورزش سبقت ها جریان دارند. پهلوان ازبکستانی اینجا هم بسیار با یک اراده قوی
усули сари китфро истифода кардани буд, аммо муваффақ нашуд. мураббиёне ки имрӯз албатта ба шогирдони худ тавсияи алоҳида медиҳанд, онҳо ҳам аз натиҷаи сабқатҳои имрӯза умедҳои зиёд доранд. ҳарду паҳлавон мебинем ки дар фурсате ки чун муҷозот гуфтем, инҷо ҳам нуқтаи алоҳида, ҳоло муҷозот ҳам нашуданд, вақти асосӣ анҷом ёфт, ғолиб муайян нагардид. барои имтиёзи тиллоӣ ду паҳлавони кишвари ҳамҷавор, ҳам тоҷикистону ӯзбекистон муборизаро идома хоҳанд дод. хушҳолӣ ва сарфарозии паҳлавононро албатта ҳадду канор нест ки имрӯз дар ватани худашон наврасони зиёди тоҷикистон имкон пайдо карданд ки нерӯсанҷӣ кунанд. ин бисёр хуб аст барои сайқал ва дурнамои кори фардои ҳам мураббиён ва ҳам паҳлавонони ояндаи ҷудои кишвар. талоши паҳлавононро ҳоло мебинем ки дар вақти изофа ҳам имтиёзовар нест. зокиров дар муқобили муҳаммадали солиҳов ҳангоми доштан инҷо ки паҳлавони мо иштибоҳ кард дар нигоҳдошти фосила. бале, ана ҳамин чеҳра баъдан руҷӯи худро ё ҳаракати худро ҷиҳати беҳтар сомон додани ин ҳуҷум беҳ анҷом дода натавонист. огоҳонида шуд барои яктарафа доштанаш. аз боло қапидан хеле муносиб аст, аммо рафти иҷрои усул боз ҳам андаке тақвият мехоҳад аз ҷониби паҳлавони мо. кабудпӯши дар майдон буда корро хеле хуб шурӯъ мекунад, аммо рафти талошаш дар ҳамон лаҳазоте ки бояд ба нуқтаи ниҳоӣ равад кам ба мушоҳида мерасад. хуб аст ки масъулият дорад. аввалин шуда барои доштан ё қапидани ҳариф бибинед пешдастӣ мекунад ва акнун идомаи талошаш ҳам бояд чунин бошад. бисёр вақти тӯлониро ҳам инҷо пушти сар карданд паҳлавонон ва дар маҷмӯъ 6 дақиқае ки сабқа доранд ва ба истиснои ин ҳолати танаффус ё фурсатҳое ки вақт нигоҳ дошта мешавад. аз оғози гузориши мо агар 10 дақиқа сепарӣ шуда бошад, 1-2 дақиқааш қаблан барои баромадан ва муаррифии ҷуфти аввал буд ва дар маҷмӯъ агар дар умум таваҷҷӯҳ кунем шояд дақиқаи 8 ё 9 бошад ва аз рӯи нишондоди табло дақиқаи 7 аст. солеҳов на ин коре ки ман фикр мекунам довар бояд ба ҳолати кунунӣ эътибор диҳад ки паҳлавони меҳмон инҷо ҳам сутунгузориро каме ихтиёр кард ва ақибнишинӣ намуд ва бинем довар чӣ хулоса мебарорад. саломат бошед. дар ҳақиқат ҳам имрӯз бибинед шаффофияти кори доваронро, лаҳзаҳое ки хеле ҳам хубан, муносибанд, инҷо ҳам баръало мушоҳида мегардад ва довар ҳам бидуни муболиға инҷо адолатро пеша мекунам. бисёр дар ҷудо ин нақши алоҳида дорад. қиёс ба куштини самбо агар гӯем, гоҳ-гоҳ ин лаҳзаҳо ҳам сарфи назар мешаванд дар баъзе аз мусобиқаҳое ки мо мебинем, ҳатто дар бозиҳои ҳамбастагии кишварҳои исломӣ.
ва акнун ҳарду ҳам муҷозот шуданд. як баргаи зар доранд ва кор шиддати дигар бояд гирад. ана ин ҳаракати навбати паҳлавони ӯзбекистонӣ буд. акнун фурсат дорад ки барои фишороварӣ ҳолати ба тахтапушт. 5 сония ҳатто лозим буд, аммо натавонид боз баргашт. 5 сония юко кофист. ин имтиёзи тиллоӣ зарурати дигар доштани рақиб боқӣ намонд, чунки имтиёзи тиллоӣ дар 5 сония юко, 10 сония вазари, дар 20 сония ипон ба даст меояд. басанда аст барои зокиров ки ин роҳро тай кунад, даст боло шавад ва ба марҳилаи навбатӣ равад. зокиров ба даври дуюм рафт. 41 нафар муддаӣ, хеле зиёд, дар вазни то 55 кило. ана ин лаҳзаи хеле нигаронкунандаи Солеҳов Муҳаммад Анис. рақобати паҳлавонони дигар шурӯъ шуд. осербай аз қазоқистон аст, абдураҳмонов қутбиддин, абдураҳмонов бо хилъати кабуд аст. бале, ба маълумоти тамошобиноне ки боз ҳам пайвастанд, оятулло паҳлавони мост, кабудпӯше ки дар майдон ӯро маърифӣ кардем. ва намояндаи қазоқистон осербай. бакил осербай. бакил ба ҳаракати аввалаи худ чандон эътибор надод, чунки иҷрои амалаш ҳам аз ҳисоби ҳамон таваҷҷӯҳи алоҳидаи масофа ё агар гӯем фосила каме нодурусттар буд. мураббияш ҳам тавсия медиҳад дар лаҳзаи дигаре ки бояд бо ҷуръатона ин корро анҷом диҳад, на ба тарзе ки пеш равам ё наравам. дудилагӣ ба миён омад ва ин лаҳза кор беҳ анҷом наёфт. паҳлавони қазоқистонӣ ду ҳаракати дигарро дар амали ин юко ҳаст, ҳатто вазари бисёр ҳам фурсати муносиб барои абдураҳмонов оятулло фароҳам шуд. абдураҳмонов метавонад, оятулло агар пои худро аз ин ҳолат раҳо карда метавонист, баъдан руҷуъаш дар самти нигоҳдошти ҳолати тахтапушти рақиб беҳтар мешуд, аммо он фурсатро аз даст дод. як бори дигар ба иҷрои амал ё усуле ки аз ҷониби паҳлавони қазоқистонӣ манзур гардид таваҷҷӯҳ кунем. ҳаракатҳои кор дар замин беҳ сомон намеёбанд, чунки дар ҳолати рост будан ин паҳлавони навраси қазоқистонӣ каме ба саҳлангорӣ роҳ дод. иҷрои бомуваффақонаи амал аз ибтидо бисёр вобастагии бузург дорад. аз ибтидои амал, аз ибтидое ки доштан гӯем агар, бале. осербай наврасе ки бо хилъати сафед аст, аз хатари
اجرای حلوک بیرون خود را رها کرد. осербай حالا با یک وزری رقابت را باخته ایستاده است. آیت الله عبدالرحمانوف ثانیه های بشمار در اختیار دارد. آیت الله باید که پای رقیبش را بله هر چیز زودتر فشار آوری کند در این لحظه، اما نتوانست. فکر میکنم ثانیه های بشمار در اختیار دارد. آیت الله باید اعتبار دهد به مقاومت رقیب و در دفاع باشد، خود را احتیاط کند. اولاتر و افضلتر است از آنی که توکل میکند و باز هم مبادا به اشتباه راه دهد. یوکو داور اشاره نکرد. کتف و کنار چپی که در این سمت اندکی مشخصتر میشد و کار در این زمینه به مراد دل عبدالرحمانوف آیت الله حل و فصل شد. آیت الله عبدالرحمانوف غلبه مبارک باشد. رؤوف حکومتوف رو میبینیم. باید توجه کنیم که امروز هم مربی شناخته جدای کشور رؤوف حکومتوف برای تربیه شاگردانی ارزنده خدمت زیاد میکند و اکنون شاگردی او در این دور ظفر یافت و باید ما توجه میکنیم به معرفی پهلوانان دیگر. صلاح‌الدین زاده اکنون در دوره اول آزاد بود، به مرحله دیگر رفت. رجبوف اسدبک این چهره هم باید به میدان برآید و میبینیم که یک دو نفر از آنهایی که در صورت مجلس نسبشان درج گردیده است باز هم بالای نسب خط سیاه است، شاید به میدان برآیند و نفران زینهای پایانی دعوت میگردند. نجیب الله عبدالله پهلوانی ما خلعت کبود دارد و نظراللهیف هم از تاجیکستان است. نظراللهیف عمر عبدالعلیف هم از تاجیکستان. این پهلوانانی وزنی تا 55 کیلو اکنون به نرزلویف برای آن دست فشوری که کرد در این حالت خطا بود، آگاهانیده شد. نرزلویف و عبدالعلیف نجیب الله پهلوان ازبکستان رستمبک زاکیروف در دوره اول آزاد است. غالبی همین جفت را انتظار است که هر دو از تاجیکستانند. کدامی از اینها اگر دست بالا گردد با زاکیروف در دوره 1/16 نهایی دیدار انجام می‌دهد. رقابت نورسانی تاجیکستان چندان طبع دل نیست. حالا
نقطه الوهیده نیروسنجی این هم راستی یک حرکتی خیلی خوب رو اینجا هم عبدالعلیوف شروع کرد، اما در اجرای نمل کمی سراسیمه هم شد. شیدو برای سوز گوشتین گرفتن نرزولایف داور اشاره کرد. دویمین شیدو عبدالعلیوف فعالتر است. حالا روند مبارزه نورسان تاجیکستان اندکی شدتش دیگر شد. حرکت باید زیادتر باشد فکر میکنم. این دوری اول است، چون این سستی چون این بی‌طرفی البته به نفع کار نیست، چون که دورهای بعدی این چهره ها رو در پیش است. یکی از اینها رو البته غالبی همینجا با نماینده ازبکستان نیروسنجی میکنند که پهلوانان نورسی ازبکستان هم خیلی آماده هستند. ورزشگران قزاقستان هم امروز یک هیئت مکملش به این مسابقه جام آسیا به تاجیکستان آمدند. از 6 کشور قاره در مسابقه جام آسیا شرکت میکنند. طول 4 روز 20-21 سبقت پهلوانان نورس دایر میگردد و بعدا رقابت جداکاران جوان کشورهای شرکت داشته روزهای 22 و 23 نوامبر. بار دیگر یک حرکتی خیلی هم اگر به مورد گویم اشتباه هم نمی شود، اما در اجرا یا استفاده حلوک بیرونه پهلوان سفید پوش کمی به سهلنگاری و به سراسیمگی رو دو سیومین شیدو رو هم داور، این داور درجه بین المللی است از کشورهای ازبکستان و قزاقستان، چون گفتیم که امروز داوران هم دعوت گردیدن. بله، زوکیروف رستمبک با عبدالعلیوف اکنون رقابت میکند. احمد بوراکو با خیلت سفید، ابراهیم طالبوف از آذربایجان. پهلوان ما در روند مبارزه اولش هم طالبوف در مقابل حریف آذربایجانیش خیلی خوب ایستادگری کرده ایستاده است. اکنون این معنای آن را ندارد که در جریان این مبارزه باز ما از دلپرانه در باب موفقیت پهلوان خود حرف زنیم. این آغاز کار است. اگر این داشتن همین حرکت، اگر پهلوان باز دویم باره همین کار به وقوع پیوست، اگر تجربه پرتری می داشت عالی ترین لحظه بود برای آسیب دادن دست یا فرصت دیگری. خیر خوشبختانه برای نگاه داشت حالت تخت پوش فرصت هم فراهم شد، این هم بد نیست.
18 19 20 ثانیه کار تمام. طالبوف در این دور خیلی با موفقانه هنرنمایی کرد. پهلوان آذربایجان رو شکست داد و به دوری بعدی رفت. برعکس معذرت میخواهیم. البته طالبوف پهلوان آذربایجانی که بسیار یک کسبیت و مهارت به هم داشت و قبلا نظری که در مقابل پهلوان ما چون توجه کردیم اینم حالتی انا همون فرصت خوبی کار در زمین بود. روند تلاش بچه های ما در زمان با اصطلاح کار پارتری خوب نیست. ما این رو هم بارها گفتیم که تجربه ما نسبت به حالت پارتری در حالت راست بودن خیلی اولاتر و افضلتر هم هست. و زمانوف در دور اول آزاد است. همچنین لطیفوف هم در دور اول آزاد است. رحیموف هم چهره هایی که از تاجیکستان در دور اول آزادند و همچنین نظروف عثمان هم و اتاقلوف حالا آزاد بیگ در میدان است با همراهی تیموروف رقابت را آغاز کردند. ایدیمت تیموروف پهلوان ما با خلعت کبود است. آزاد بیگ اتاقلوف ادامه تلاشی که در زمانی کار در زمین باید خوب با جریان گیرد. اینجا از همان نقطه نظری کسبیت وابستگی دارد. در مورد کم بودن تجربه بچه ها در لحظات کار در زمین هم یادآور شدیم. البته این عامل یا این عنصر رو باید از خوردی در ذهن بچه ها جای داد. بعدا تکمیل و تقویت آن از مربیان وابستگی دارد که با تقاضای زمان ما بر عرصه بین المللی می رویم. یعنی بیرون از تاجیکستان بسیار این مفید است، مهم است. تنها در حالت راست بودن حرکت یا مقاومت بسنده نیست. خواه و ناخواه حالت پارتری اینجا هم به عمل می آید. یعنی لحظه کار در زمین به اجرای این عمل ها خیلی جدا را تصور کردن مشکل است، غیر امکان است براستی. برای همین در دو حالت ما باید آماده باشیم. از خود همین زمان نورسی و برگزاری جام آسیا به ما، به مربیان و پهلوانان امکانیتی خیلی فراخ می‌دهد که کارشان رشد کند. در این ماده باز هم صیقل هنر سازند و هیئت جوانان و منتخب جدای کشور را پررتر نمایند. بله، این وسیله رشد جدا در مملکت محسوب می‌یابد. شیدا کاری که در این سمت تیموروف ایدیمت انجام می‌دهد موافق مطلب نیست. خطاگی‌هایش زود به نظر می‌رسند. ایدیمت باید از این خلاصه عمیق خود را برآورد. پرتافت هایی که اگر گویم
ки табъи дили мухлисон бошад, ҳоло мо шоҳид нашудем. ҳаракатҳои хеле муносиб бо кафкӯбиҳои бардавом ё пазироии мухлисон дар лаҳазоти сабқати бачаҳои кишварҳои ширкат дошта миёни наврасон. албатта бале мо умедворем имрӯз аз ҳайати мукаммали тоҷикистон. биёед як бори дигар агар ба саҳафот таваҷҷӯҳ кунем, имрӯз 600 нафар паҳлавони ояндаи кишварҳои ширкат дошта дар вазнҳои хеш тӯли 4 рӯз инҷо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. 2 рӯз наврасон, 2 рӯз ҷавонон. бисёр омили хуб аст, омили муҳим. ипон довар ҳам баҳогузорӣ мекунад ба ин партофти варзишгари ӯзбекистонӣ ва атоқулов дар ниҳояти кор аз нуқтаи заифӣ ё иштибоҳи паҳлавони мо хуб истифода кард озодбек ва муваффақ шуд ва ба даври баъдӣ рафт. чилу як нафар муддаӣ дар вазни 55 кило. бубинед, як давр, ду давр, се давр, 4 давр, 5 давр агар ба марҳилаи ниманиҳоӣ равад, 4 давр агар дар сабқати салсалобахш, 5 давр бидуни гуфтугӯ, 5 давр бояд зафар ёбад ва баъдан барои зинаҳои ифтихорӣ муқовимат кунад. бисёр мушкил аст. теъдоди муддаён дар ин вазн хеле зиёд аст. аз ҳамин нуқтаи назар бояд бачаҳое ки ҳоло дар суратмаҷлиси ҳамин вазн ва зари ва паҳлавони мо имтиёзи арзандаро аз даст дод. се даври дигар, се сабқати бачаҳои озодбуда доир намешавад ва мо набиҷонов фирдавс ва имомҷонов ки бо хилъати кабуд аст ба шумо маърифӣ мекунем. варзишгари ӯзбекистон алон фаъол ҳаст. як партофти саривақтияш ҳам хубу шоиста ва беҳ баҳогузорӣ гардид. аз ҷониби варзишгари мо ҳаракат ба канори чап буд. ин албатта имтиёзовар набуд, чунки ҷараёни талоши варзишгари кабудпӯш инҷо мавриди назар ва мавриди таваҷҷӯҳи аввал қарор дошт. каме ба саросимагӣ роҳ медиҳанд. ин аз ҳамон ҳаяҷонҳои зиёд аст. аксари бачаҳои мо ки имрӯз ба ин саҳнаи бузург қадам ниҳоданд, ой вазари ана ин кори дигар. воқеан ҳам бубинед ки дар ин лаҳза як фурсати муносибро аз иҷрои амали рақиб, яъне акси ҳаракат, муқобили ҳаракати паҳлавон дар давоми талош, инҷо ҳам варзишгари ӯзбекистонӣ бисёр ҳам бо ҷуръатона ин корро хотима дод. варзишгари мо имтиёзро аз даст додаасту боз ҳам андаке осеб ҳам гирифтааст ки худро чӣ гуна вонамуд месозад. имрӯз собиқадоронро мебинем, чеҳраҳои мондагор, паҳлавонони оянда, ҷавононе ки бисёр ба ҷудо муҳаббат доранд ва аз тамоми минтақаҳои тоҷикистон ҳаводорони ҷудо ба пойтахти ватани маҳбубамон шаҳри душанбе омаданд. варзишгари мо дар муқобили инномҷонов аз ӯзбекистон тоб оварда натавонист. на танҳо тоб оварда натавонист, балки осеби ҷиддӣ ҳам дидааст ки аз майдон берун намешавад.
بیاید یک بار دیگر چگونه عکس عمل رو اجرا کرد. کار رو پهلوان ما شروع کرد و زر گرفت و بعداً و زری وسط پون. این فرصتی که خیلی هم نگران کننده است. ببینید اولا کار رو شروع کرد و بعداً زود این نامجانوف از این حالت برگشت و مشخصاً مقابل رقیب عمل سری وقتی خود رو هم انجام داد و سری زانو ببینید بعداً حرکت کرد که یک چنگک حرکت نتوانست. کاری را کرد که علاقه قوهش و ملکش هم بسندگی نکرد. حتی قلوف آزادبک به دور دیگر رفت و ادامه تلاش ایمانجانوف را گفتیم. ادامه تلاش پهلوان ازبکستانی هم خیلی هم جالب و شدت الهیده داشت. نبیجانوف از ادامه رقابت ها محروم گردید و اکنون بیاید ما به معرفی پهلوانان دیگر توجه میکنیم. در این دور باز هم نماینده دیگر تاجیکستان محمد شایف آزاد است و حالا باز پهلوان ازبکستان صابرов عظمت و سفرов امان از تاجیکستان به میدان برآمدند و نیروسنجی بچه های نورس دو کشور همجوار در دوری اول وزن 55 کیلو صورت میگیرد. محمد شایف از تاجیکستان غالب این جفت را انتظار است. از این پیشتر صابر با اینامجانوف اکنون به میدان میبراید. اینامجانوفی که نبیجانوف را شکست داد، فردوس را، و بچه های با مهارت ازبکستان دورهای اول دست بالا شدند و به مرحله های دیگر می روند. حالا هم فرصتی نگاه داشت و حالت دریافت وزری فراهم شد برای پهلوانی خلعت سفید داشته از تاجیکستان. صابرov هرچه مبارزه میبرد اما نمیتواند وقت وقتانه ورزشگری باز اینجا همون نظری الهیده که صابرov ورزشگری ازبکستانی هم در اجرای عمل کار در زمین خیلی جرأت میکند و از سفرov سر و صدا و نشانه نیست که لااقل امتیازی یک کار را هم مال خود کند و همین تلاش برای ورزشگری ما ناکامی آورد و صابرov از این دیدار اگر گوییم که با آسانی غلبه را مال خود کرد اشتباه هم نیست و عظمت به مرحله 1/16 نهایی رفت. با محمد شایف عظمت رقابت میکند. گفتیم در دوری دوم در سبقت بعدی و کلبه مسلم از قزاقستان در دوری اول آزاد است. دولتov هم در دوری اول آزاد است. و آهسته آهسته رفتی سبقت ها شدت دیگر میگیرند. آهسته آهسته نیروسنجی پهلوانان نورس باز هم بهتر می شود چون که ناکام ها به مسابقات پدرود میگویند و غالبان باقی میمانند. غالب با غالب سبقت کند و واقعا اینجا هم رفتی نیروسنجی فرق کننده و باز هم جالبی
таваҷҷӯҳ хоҳад шуд. ҷураев акнун рақобати худро бо ҳамватанаш инҷо шурӯъ кард. Сайнабиев бо хелати кабуд аст. ду паҳлавони тоҷикистонӣ ҳоло дар майдонанд. сайнабиев фурсат дорад ки корро дар самти фишороварӣ ҳамон ҳаракати ба тахтапушт нигоҳ доштан андаке беҳсозад. ва гуфтем ки ибтидои кори бомуваффақона аз ҳолати қапидан ё доштани ҳамон фурсати аввал манша мегирад. чӣ гунае ки рақобат шурӯъ гардад, аллакай иҷрои амалҳо ҳам аз он вобастагии бештар дорад, ки паҳлавон гиребонро ё аз боло қапиданро, сари остинро чӣ гуна медорад ва суръатафзоии кораш дар ин самт боз ҳам чӣ гуна ба назар мерасад, ё иҷрои амалҳое ки хеле муҳиманд, муфиданд, махсусан дар ҳолати рост будан. хатарҳои ҳамон амалҳои кор дар замин ҳам аз ҳолати рост будан манша мегирад. ба ҳарду шидо, ҳарду ҳам баргаи зард доранд. ҷураев бо ҳамроҳи сайнабиев, ин бачаҳое ки ҳоло машҳур нестанд. ин наврасоне ҳастанд ки баъзеҳояшон юко бале, ин наврасоне ҳастанд ки баъзеҳояшон нав ба арсаи байналмилалӣ қадам диҳоданд. мизбонии ин мусобиқаи ҷоми осиёро ки тоҷикистон ба дӯш гирифт, барои паҳлавонони ояндаи мо ҳам имконият фароҳам шуд ки дар ин мусобиқот ширкат варзанд. 600 нафар паҳлавони ояндаи кишварҳои ширкатдошта, аксарашон аз тоҷикистонанд. ҳам миёни наврасон ва ҳам миёни ҷавонон имконият фарохтар шуд. ҷиҳати такмили ҳунар, ҷиҳати беҳшудани шароити тамрин, албатта таваҷҷӯҳи алоҳидаи худи мураббиён ва ҳоло дар иҷрои ин амал сафедпӯш фикр мекунам каме дер кард. ҳаракатро хеле хуб шурӯъ намуд, аммо чанд омили дигар инҷо мавҷуд аст ки ин кор хубтар, беҳтар ё ранги дигар гирад. аввалаш суръатафзоӣ, дуюмаш қапидани дуруст, сеюмаш сарфи қувват дар замони лозима, дар лаҳзаи дар корӣ. ана ин бисёр нақши алоҳида дорад ки дар мо як сухани маъмулӣ ҳаст ки зӯри беҳуда, ана ҳамон сарфи қувват дар ҷои лозима ва ба маврид. ҳоло пӯшноки ҳаво додан, ин фурсате набуд ки ҷураев онро истифода кунад, чунки сайнабиев инҷо таваҷҷӯҳи алоҳида барои муқовимат дошт ва ин корро ҳам кард. барои худашро раҳо кардан аз ин фурсат, бале, ҳамин тавр ҳам бояд бошад. бисёр беҳ шуд ба ростӣ. имрӯз ҳам ватани маҳбуби мо тоҷикистони соҳиби истиқлол, пойтахти кишвари азизи мо ки гулбезу гулрез аст, ҳар як қадам саршор аз достонҳои бузурге ки бар ростӣ ин бисёр ҳам дирӯз меҳмонон ин суханҳоро баён карданд ва бисёр ҳам дар тааҷҷуб буданд ки чӣ гуна дар 5 соли охир тоҷикистон, шаҳри душанбе ин қадар пешрафту шукуфоии шоиста ва олӣ дорад. ин ҳаракати
پهلوان کبودپوشی تاجیکستانی در مقابل هموطنش جوراєв خیلی بهبود داورچی شبهه دارد به اجرای این عمل و اگر ضیاءالدین سفر و باز هم در این مورد سلطان کارگردانی ما هم ولی به توجه کنیم به معرفی یگان جای اشتباه هم نیست. بله زینبیوف در این دیدار خوشحالانه ظفر یافت. ببینید شادیش رو حد و کنار نیست. عکسی عمل رو اجرا کرد. همان اجرای عکسی عمل کسبیت خوب رو تقاضا میکند و زینبیوف این کار رو بسیار خوب اجرا کرد. برای همین نشان دارد چی گمان نداشت که این حالت به وقوع میپیوندد. انتظار نبود. یک بار دیگر توجه میکنیم برای انا همین لحظات احسنش میگوییم. آفرین عزیزی تاجیکستانی نوبست از آنی که هموطن خود رو شکست داد. یعقوب جان زینبیوف و بسیار خوشحالانه میدان را ترک کرد. مبارک باشد. این دیداری اولی زینبیوف بود و در دور بعدی باز هم با هموطن دیگرش که تیلوزاد سید ایمان نام دارد رقابت میکند. سلمان توجه میکنیم اکنون به رقابت دو پهلوان دیگر که از تاجیکستان و ازبکستان ناصیروف مصطفی سفید پوشی که در میدان است و خلمرادوف اسدبک این نماینده جمهوری ازبکستان کبودپوش که قامتش کمی پستر است. توجه بچه های نورس تاجیکستان و ازبکستان برای دریافت امتیاز خیلی زیاد است. ببینید هنگام قپیدن اکنون ورزشگری ازبکستانی فرصت دارد و پهلوان ما هم عین مدعا این حالت را رفع کرد. بله حرکتی خلمراتوف اندک زیادتر بود. به همین خاطر پسیوی پهلوان ما رو هم داور مشاهده کرد و با ناصیروف برگه اولی زرد را نشان داد. حالا مقاومتی پهلوان ما چندان به نیست یا خوب نیست گویم هم خطا نخواهیم کرد. در چنین لحظه ها باید بسیار با اراده قوی به پیش رود. از حساب قامت بلندش باز این نکته هم مهم است. چند اجرای اصول مفید است برای بچه های قامت بلند. دوام تلاش رقابت پهلوانان تاجیکستان و ازبکستان به نیست. اگر چنین صورت گیرد باز هم برگه زر هر دو را انتظار است. این فکر من است چون که در اجرای عمل یا فشارآوری هم ببینید نه به زانو اشاره کردن حرکتی که بعدی افتیدن رقیب
ана акнун шидои дуюмро ҳам ба варзишгари мо доданд. иҷрои амал лозим аст. се ҳаракати рақиб анҷом шуд, новобаста аз натиҷааш аллакай паҳлавони рақиб пасив ҳисобида мешавад ва зуд муҷозот мегардад. ин ҷои дигар гилла нест. инро паҳлавонон аз мо дида хубтар медонанд. бояд ҳаракат кунанд. ҷудо бисёр нозукиҳои худро дорад. сонияҳои хеле ҳисобидашуда агар гӯем 1, 2, 3 ҳатман ҳаракат дар кор. 4, 5, 6 ҳаракати дуюм. ана ҳамин тартиби алоҳида ба ҳамон 4 дақиқа тақсим мешавад ва дар маҷмӯъ ҷамъи ҳаракатҳо ҷудоро рангин мекунад. на инҷо имтиёз набуд, чунки замони фишороварии паҳлавони мо инҷо мавриди назар буд. носировро дар назар дорам. аммо гӯштингириаш ростӣ он қадар беҳ ба назар намерасад. пасив дар вақти асосӣ ғолиб муайян нашуд. душидо ба паҳлавони мо доданд ва акнун рафти муборизаро бинем ки дар ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ чӣ гуна сурат мегирад. Judokovi po judovi stafeta Zufrei Tajikiston Nasriddin Shukrulloyev. Va judokovi po judovi kabul az Jumhuriyat O'zbekiston Asilbek Isanqulov. бо ҷуръатона бояд носиров ҳаракат кунад. ин корро дар муқобили ҳарифаш хуб сомон дода натавониста истодааст. як ҳаракат кард. як бори дигар ин корро такрор кунад агар. ой, тақдири рақобатро боз ҳам силсила шидоҳо ҳаллу фасл карданд. варзишгари ӯзбекистонӣ холмуратов дар ин дидор зафар ёфт ва ба марҳилаи дуюм рафт. асадбек холмуратов дар муқобили мустафо носиров зафар ёфт ва ба марҳилаи баъдӣ рафт. акнун сафияллоҳ назаров бо паҳлавони ӯзбекистонӣ турғунов ба майдон мебарояд. бале абдувалӣ турғунов кабудпӯш аст ва сафияллоҳ назаров паҳлавони мо сафедпӯш ва хушбахтона аввалин шуда имтиёзро моли худ кард. сафияллоҳ ва акнун як заминаи умедворӣ ба вуҷуд омад. хаста ҳам шудем. 2, 3, 4 давр аст ки наврасони мо ноком шуда истоданд дар ин вазни 55 килограмм. каме натиҷа тағйир ёбад, боз хушҳолтар мешавем. барои ин бачаҳои мо бояд бисёр ҷуръат кунанд, қудрату тавони худро боз ҳам афзунтар ва бештару хубтар манзур кунанд ки бинандагони шабакаи мо ҳам хушҳол бошанд. тамошобиноне ки имрӯз аз тамоми минтақаҳои кишвар ба пойтахти ватани маҳбубамо шаҳри душанбе омаданд ба умеди ғалабаи бачаҳои наврас. кор дар ин самт чӣ гуна сурат мегирад ва ҳоло рафти иҷрои амалҳо
البته اندکی تقویت میخواهد. صفی الله کارو خیلی خوب شروع کرد. حالا از سر آستین رقیب هم داشته است. باید پنجه هایش آزاد باشند. باید درستتر نظارت کند که بله اکنون به پهلوان ازبکستانی هم برای سوس گوشتین گرفتنش داور آگاهی داد. این خوب است. اطمینانی صفی الله رو اندکی بهتر کرد برای مظفریت. خیلی حرکتی خوب رو پای رو اکنون از این حالت بیرون کردنش لازم است. جهد و تلاش صفی الله هم به همین خاطر است که پایش رو هر چیز زودتر بله از این حالت بیرون کند. رقابت وزنی 50 کیلوگرم جداکار با جوری سفید ارجمند ازبکستان اسلام اوه صفی الله با خطاگی را داد. یوکو رو هم از دست داد. حرکتی در آخرین فرصتی که آزاد گفته خود را آزاد گذاشت و زود از همین مورد ترغونوف خوب استفاده کرد. ما در فرجام همین نقطه رو بعدا توضیح میدهیم که چیکار کرد صفی الله. علتی از همان نگران کننده انا همین حالت است. در راست بودن بسیار قویم. حالتی به زمین افتیدن الکی ببینید سستی آزاد گذاشتن همین فرصت ها خیلی به نفع کاری رقیب می شود. مخصوصا در همین موردی که صفی الله همین کار را انجام داد. رفتی مبارزه را باز توضیح می دهیم. اکنون برابری به میان آمد. فکر میکنم که کار به وقت اضافه طول میکشد چون که ده ثانیه دیگر باقی مانده از هر دو این نورس کشورهای همجوار از یکدیگر هم خیلی در هراس بودند. حالا هم هستند که در اجرای عمل بله همین طور هم شد. برای امتیاز طلایی اکنون هر دو تلاش میکنند و هر دو چگونه این مسیر رو طی میکنند یک جای شاهد خواهیم شد. بله براوندی قوه آزمایی پهلوان سفیدپوش اندکی به صفی الله بسیار خوب حرکت کرد. خطر زیاد هم داشت برای رقیب خیلی اگر گویم سرسخت و پرقوتش. مربیان جوان ازبکستان اینجا هم توصیه میدهند به تاجیکستان آمدند چون در خصوص تکمیل هنری بچه ها کاری فردا همکاری های مشترک زمینه فراهم گشت. بسیار وسیله خود دری همکاری را باز میکند. مخصوصا چون این مسابقات به هر دو شیدا دادن که روند تلاش فکر میکنم باز هم با سرعت تر میگردد. انا همین لحظه که ببینید پهلوان ازبکستانی ترغونوف چگونه دفاع کرد و ورزشگر ما از همین حالتی که حالا با وقوع پیوست امتیاز را از دست داد نظرف صفی الله و ترغونوف تا به آخر خود را دفاع کرد و این موردی بود که البته با شکم افتید و از میدان دور شد. امر ایستاد است یا با اصطلاح مته دقیقه دومی وقت اضافه.
دقیقه دومی وقتی ایلوواگی رو اکنون ما ببینیم که ورزشگری ما قپیدن درست است. ببینید که از آستین از دست راست حریف خوب قپیده است. اکنون فشار آوری از سر هر دو آستین. اکنون کمی معلوم شد که قوه تورغونوف اینجا بسنده نیست، اما حالت اجرای عمل اندکی نگران کننده. برای این باید پهلوانی ما هم هوشیارتر باشد، به خطاگی راه ندهد. اگر فشار آوری کند آنگاه اشتباهی رقیب به وجود می آید. همان زمینه اساسی اشتباهی حریف از فشار آوری ورزشگر سرچشمه می گیرد. دیگر یگان نقاط دیگر ندارد. فشار نباشد، حرکت نباشد، از کجا اشتباه اندکی و روند مبارزه را واقعا هم صفی الله شدتی خیلی خوب بخشید. صفی الله در این دیدار توانست که امتیاز طلایی رو مال خود کند و با مرحله دوم رفت پهلوان ما. بعد 3 دوری ناکامی، یک دوری دیگر روزا 4 دوری ناکامی، ما اکنون خوشحال شدیم و صفی الله طبع مخلصان رو شاد کرد و این چهره به مرحله دیگر رفت. نظرف صفی الله و با قربانوف بحریدین از تاجیکستان این چهره رقابت میکند و باز هم نیروسنجی دو پهلوان تاجیکستانی اینجا باید که جریان گیرد، اما هر دو ورزشگر در دوری اول آزادند. قسمی اولی یا دوری اولی رقابت های وزن 55 کیلو ختم شدند. این نشاط بود. اکنون ما برمیگردیم به مرحله بعدی، به مرحله که اکنون این دوری اول رو اینجا هم ما به انجام رسانیدیم و اکنون در وزن تا 66 کیلوگرم اینجا رقابت ها شروع میگردند و همکاری ما میرزازاده غالبشاه با آهستگی رفت این سبقت رو توضیح میدهد. салом бинандагони телевизиони варзиш, ҳамакнун идомаи нерӯсанҷиҳоро ман мирзозода ғолибшоҳ барои шумо шарҳ медиҳам. ҳоло варзишгари тоҷикистонӣ инҷо бо хилати сафед инҷо ҷудокори мо Каримов Билол бо як таки сафед ва бакдаулет Кабдешов аз ҷумҳурии Қазоқистон акнун ба нерӯсанҷӣ мепардозанд дар вазни то 66 килограмм. хуб мо мебинем ҳунару маҳорати ин ҷудокорони наврасро. ҳоло барои дарёфти мавқеият ва усули имтиёзовар ҳар ду ҷудокор талош доранд дар ҳолати росто ё худ ҳамон кумиката
اینجا یک پرتوفته که میخواست پهلوان قزاقستانی اجرا نماید. البته که توانست که جودوکار ما در اینجا از این وضعیت خود را رها بخشد. دو دقیقه زیادتر اکنون هر دو جودوکار برای کسب امتیاز تلاش می‌ورزند و ما اینجا باز یک پایزنی پهلوان قزاقستانی و در حالت پارتری تلاش دارد که امتیاز را به دست بیارد، ولی اینجا باید دفاع کرد و همان از این وضعیت باید برآمد. اما نه، داور هم اجازت می‌دهد که ادامه یابد نیروسنجی. اکنون میخواهد پرتاف کند و در حالت بله از اینجا موفق شد، اما باز هم همان حالت اوله و پهلوان ما باید که اینجا از همین حالتی که حالا هست ادامه بخشد و تا ادامه نیروسنجی ها را باز داشتن داور خود را تواند که دفاع نماید. بله موفق شد و فکر میکنم که نه، باز هم ادامه نیروسنجی ها و حالتی که اکنون نه، از حالت راستا باز دوباره پهلوانان نیروسنجی را ادامه میدهد و اینجا داور هم با اکنون در حالت بوغی کردن، ولی اونجا تسلیم شده بود پهلوانی ما و بخدالایت کابدشوف اکنون با مرحله نوبتی راه می‌یابد. متاسفانه اینجا پهلوانی ما نتوانست در برابر این حریف خود ارزنده برآمد نماید. اکنون در این وزن باز پهلوان ما حمیدوف با پهلوان ازبکستانی که با یک تک کبود یا خود با جداگی کبود است اینجا ادامه نیروسنجی ها را دوام می‌دهند. حمیدوف محمد جان با جداگی سفید و جلالالدین ابریف با جداگی کبود. اینجا پرتافت و بدون امتیاز در حالت کار در زمین اینجا پهلوان ما میخواهد که کار را اجرا کنند، اما داور ادامه نیروسنجی را باز می‌دارد. اینجا مربی با پهلوان ما مشورت می‌دهد که باید چگونه کشتین گیرد از منبر مخلصان. اکنون ما می‌بینیم که چگونه کشتین را چگونه ادامه نیروسنجی را پهلوان ما ادامه می‌بخشد. ما البته امید داریم از حمیدوف محمد جان تا حال البته که توانسته است که خوب ایستادگی کند در برابر رقیب و با فشار گذارد، حرکت کند، اصول اجرا کند، کارش بد نیست، اما تا با آخر از آن حالت جسمانی و آمادگی او درک می‌دهد که می‌تواند همین شیوه را تا آخر ادامه دهد یا نه. باز اینجا میخواست جدوکار ما که از تامای نگ استفاده کند اما موفق نشد
фикр мекунам ки усулҳои пайдарҳам шояд ба шидо оварда расонад. Ба паҳлавони узбек шояд довар нишон диҳад баргаи зард, аммо на. ҳоло ҳам довар идомаи нерӯсанҷиро нишон медиҳад. акнун 1 дақиқаву 50 сония мондааст то анҷоми рақобати вақти асосӣ. ҳарду ҷудокор ҳам кӯшиши амали имтиёзовар мекунанд. инҷо аз сабаби камфаъолӣ баръакс ба ҷудокори мо муҳаммадҷон ҳамидов баргаи зард нишон дод. аз чӣ бошад? хуб, боке нест. мо бовар дорем, ҳоло ҳам вақт ҳаст ва метавонад ки ҷудокори мо дар идома корро ранги дигар бахшад ва усулҳои имтиёзовару босамаро ба даст биёрад. акнун бояд дар дақиқаҳои боқимонда паҳлавонон худро хуб нишон диҳад, чунки ҳаракаи 1 дақиқа монд ва инҷо боз аз сабаби камфаъолии паҳлавони мо довар шидои навбатиро ба муҳаммадҷон медиҳад. ва афсӯс, инҷо юко ба нафъи паҳлавони Ӯзбекистон Ҷалолиддин Абриев. довар акнун нерӯсанҷиро боз медорад ва паҳлавонон дубора аз ҳолати росто рақобатро идома мебахшанд. сонияҳои башумор. акнун инҷо боз ҳам амалкарди паҳлавони ӯзбекистонӣ ва каме ҳам бошад ин барои талаф додани вақт ҳам мекушад. боз ҳам аз як ҳолати бисёр мувофиқ ва саривақтӣ тавонист ки паҳлавони ӯзбекистонӣ Ҷалолиддин Абриев имтиёзи вазариро соҳиб шавад ва фикр мекунам ки инҷо акнун кор мушкилтар мешавад барои паҳлавони мо. инҷо довар пеш аз ин амалкард рақобатро боз дошта буд. аз ин сабаб довар ин имтиёзро ба инобат нагирифт ва пеш аз ин аллакай қарори худро бароварда буд. акнун 3-2-1 тамом. инҷо паҳлавони мо аз идомаи нерӯсанҷиё акнун бенасиб мемонад ва паҳлавони ӯзбекистонӣ ба даври баъдӣ ба марҳилаи 16-1 ниҳоӣ роҳи худро ҳамвор мекунад.
ҳамакнун дар ин вазн боз ду паҳлавони умедбахшу ҷавони мо инҷо Юнус Гадоев бо ҷудогии сафед ва Билолиддин Бабиуллозода бо яктаки бо ҷудогии кабуд ворди рақобат. Акнун идомаи нерӯсанҷӣ миёни ду паҳлавони умедбахши мо сурат мегирад. инҷо довар боз медорад нерӯсанҷиро ва аз ҳолати росто паҳлавонон бояд ки боз нерӯсанҷиро идома бахшанд. хуб, то ин марҳила ҳар дуи варзишгар то ин вақт албатта натавонистанд ягон имтиёзи ба худ имтиёзеро ки ба нафи онҳо бошад ба даст биёранд. акнун довар баргаи зардро ба Ҳабибуллозода нишон медиҳад ва аз сабаби камфаъолии ӯ воқеан ҳам имрӯз шаҳри Душанбе боз як иду тантанаи навро ҷашн мегирад. ин ҷавононе ки дар ин рақобатҳо ҳоло мубориза бурда истоданд, оянда ҷойгузини варзишгарони мо хоҳанд шуданд ва албатта таҳкурсии ҳар як ҷудокор, ҳар як варзишгар аз ин гуна мусобиқаҳо сарчашма мегирад ва барои такмил додани савияи варзишии худ бояд ки ба таври алоҳидагӣ худро омода кунанд ва аз ҳар як амалкарду ҳар як иштирок дар чунин мусобиқаҳо бояд ки чизе бардошт кунанд ва метавонад ки дар оянда боз ҳам кори онҳоро дурусттару беҳтар созад. ҳамакнун инҷо довар имтиёзи вазаре нишон медиҳад ва ҳоло қарор дигар шуд ва имтиёзи юко ба ӯ гузорӣ шуд. албатта онҷо он партофт ба вазаре на чандон шабеҳияти бештар дошт ва доварон низ ин ҳолатро санҷида баромаданд ва ба Гадоев ин имтиёзи юкоро нишон доданд. ҳамакнун нерӯсанҷӣ фикр мекунам ки боз ҷолибтар хоҳад шуд, чунки акнун як имтиёзи Гадоев метавонад ки нерӯсанҷиро шиддати дигар бахшад ва дар ҳолати ҳар ду варзишгар дар ҳолати кумиката ва барои дарёфти мавқеият ва усул иҷро кардан ҳоло кор намекунад ва инҷо Гадоев мехост аз усули ҳамон машҳури томои наге истифода кунад, аммо ба ин муваффақ нашуд ва боз ҳам аз ҳолати росто инҷо Ҳабибуллозода барои баробар кардани ҳисоб аз рӯи холҳое ки рақиб ба даст овард ё ин ки беҳтар натиҷаро беҳтар сохтан талош варзида истодааст, аммо то ҳол наметавонад ки ба ин кор муваффақ шавад. ҳарчанд баҳри пайдо кардани мавқеият талошҳо ҳаст, аммо на боз инҷо Ҳабибуллозода натавонист кореро анҷом диҳад. акнун сонияҳои башумор, дақиқа 8 сония мондан ба анҷоми нерӯсанҷӣ миёни ин ду паҳлавонон ва Ҳабибуллозода инҷо каме ба фишор гузашт, хост усул иҷро кунад, аммо на. ҳамин тавр Юнус Гадоев тавонист ки дар ин рақобат бо имтиёзи як юко
ба даври дигар роҳи худро ҳамвор намояд ва барои Билолиддин Ҳабибуллозода нерӯсанҷиҳо дар ин бозиҳои ҷоми Осиё миёни наврасон албатта ки интиҳо ёфт. Рақобати навбати ҳаракатани ду ҷудокор бо ҷудоки сафед аз ҷони Тоҷикистон Рақиб Ҷон Мирзоев ва ҷудокор бо ҷудоки кабуд аз ҷони Ӯзбекистон Асилбек Абдуқодиров. дӯстони азиз, лаҳзаҳои такрорро як бори дигар манзури шумо кардем ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати паҳлавонони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. Мирзоев бо хилъати сафед ин чеҳра аз Тоҷикистон аст ва Абдуқодиров аз Ӯзбекистон варзишгари хилъати кабуддошта. рақобати бачаҳои наврас дар вазни то 66 кило ҷараён дорад ва Мирзоев чун гуфтем дар хусуси ин чеҳра аз ин пештар Асадуллоев Ёқуб дар даври аввал озод буд, ба марҳилаи дигар рафт. акнун муқовимати ду паҳлавон нав шурӯъ гардид. баъди инҳо боз ҳам намояндагони Тоҷикистону Ӯзбекистон ба майдон мебароянд. Искандарзода бо Ҷураев Мирсаид аз Ӯзбекистон. ва ҳоло дар муборизаи Мирзоев чандон беҳбудани ҳунарашро намебинем. нақибҷон бо хилъати сафед ҳунарнамоӣ дорад ва Абдуқодиров Асадбек ин чеҳрае ки ҳоло дар замони кор дар замин хеле ҷуръат мекунад ва ҳаракатҳояш ҳам хубанд, саривақтӣ аст кӯшишҳое ки инҷо манзур мекунад. идомаи муборизаи бачаҳо акнун лаҳза ба лаҳза шиддати дигар мегирад. мо даври аввалро шоҳид шудем ки чӣ гуна пушти сар шуд ва марҳилаи дуюм ва баъдан сабқатҳои 1/8 ва 4/1 бисёр беҳу хотирмон баргузор мешаванд. Мирзоев ҳоло имкон дорад ки барои буғӣ кардани рақиб фишоровариашро идома диҳад. аз чӣ бошад ки ин корро сомон дода натавонист ва паҳлавони кабудпӯши ӯзбекистонӣ бисёр албатта баробар аст. медонед, агар гӯем ки ҳаракати варзишгари ӯзбекистонӣ дар ҳолати рост будан ва дар замони кор дар замин ҳам анқариб баробар аст, иштибоҳ нест. нисбат ба бачаҳои мо албатта аз он банду қоидаҳои алоҳидаи худи амалҳои кор дар замин бештар воқифанд, огаҳанд. бинед варзишгари мо инҷо ҳам як бо истилоҳи мельница ин сухан агар сади китф инро баён кунем дуруст намеояд. қаблан ин ҳам дар гӯштингирӣ ровиҷ буд ки баъди тағйирот дар оиннома ё низомномаи мусобиқоти дигари варзиши аҷдоди мо ин бекор шуд, аммо дар ҷудо боқӣ монд. рафти сабқати паҳлавони мо ростӣ ҳоло ҳам нигаронкунанда аст. ҳарчанд ки қомати баланд дорад, ҳарчанд ки омодагии ҷисмонияш ҳам хуб аст, аммо
اینجا قوه رو به مورد استفاده کردن، در لحظه های مناسب رو زمان پیدا کردن و آن رو با ثمر انجام دادن بسیار نقشی علاهیده دارد. رقابت نوبتی در تمرین 3 در دوم وزن 60 کیلوگرم جلوتر با جلوی سفید از شمال تاجیکستان احسان صلاحی‌دین و جلوتر با جلوی کمال از شمال تاجیکستان حالا امتیاز نیست، در وقت اساسی غالب معین نشد، به وقت اضافه ما توجه میکنیم. به پهلوان ما اکنون به هر دو ورزشگر هم داورشی داد که سرعت نیروسنجی باز هم افزایش یابد. تمرین والیبال جمهوری تاجیکستان صلاحی‌دین شریف یک بار دیگر باید توجه میکنیم به حالت قپیدن پهلوان ازبکستانی. از دستی چپ از سری آستین داشتنش به سبب نیست. ببینید بعد این دو حرکت دیگر رو خوب آغاز میکند، میتواند به پیش رود با استفاده حلوک داخله یا فرصت چنگه کردن. زمانی دیگری که میتواند برابر قپیدن سری گریبان از گریبان باز هم از سری آستین دستی چپش دارد. چند وسیله است، چند حالت است که با موفقانه است، اما پهلوان ما اینجا بسیار قهرمانانه کارا اکنون زیر چنگالی رقیب تاجیکش مان ورزشگری ازبکستانی، اما این پهلوان ما از برخورداری عنصرهای و عاملهای اساسی کار در زمین چندان واقف نیست که نیست. اگر گوییم که همون سعی در چنگالش قرار دارد، اکنون اینجا تفکر لازم است که کار را یک شکل کند که فشار آورد و زود رقیب تسلیم شود. کار را کشال داد و آن چیزی لازم بود پهلوان ما انجام دادن نتوانست. میرزایف برای این تمرین بیشتر کردن لازم است. برادری نقیب جان میرزایف سفید پوشی هموطن ما از همین حالت عبدالقادر خود را رها کرد. دیدید حالا اصول سر کتف را استفاده کرد عبدالقادرов، اما دست را داشته نتوانست و بعدا با باز هم عمل نوبتی خود رجوع کرد که از کمربند و سری آستین به کمر پرتافتی نوبتی خود را اینجا سامان دهد. این کار را هم نتوانست، چون گفتیم از آمادگی بهی جسمانی و قامت بلندی نقیب جان میرزایف دقیقه سیمی وقتی اضافه حالا غالب معلوم نیست. نقیب جان میرزایف از فرصت 100% استفاده نکرد. فشار آوری دست را تا به نقطه نهایی بردن رسانیدن نتوانست. اما اکنون اسدبک عبدالقادرov بعد این هوشیاری را از دست نداد. نوبسته از آنی که خیلی همینجا بله مانده حالش چندان خوب نیست، یعنی خسته شده است، خود را چنین وانمود نمیگذارد و با اراده متین باز به پیش می رود. قامتش اندکی پستر است اما جسارتش خیلی بلند.
این مراتب هم در اجرای عمل ورزشکاری ما باز به سهلنگاری راه داد. رعایت نمیکنم با اون قاعده هایی که در جودو رایجند. حرکت زمانی باید خاتمه یابد که ورزشگر البته یک ذهن قوی خود را هم در سمت همون نگهداشت فاصله، جمعی همه همین کارها از همون نگهداشت فاصله هم منشأ میگیرد. اگر سانتیمتر 2-5 سانتیمتر اگر تغییر یابد کار، انا در نهایت کار تنقید رو میوه قبلا زمان اتحاد میوه کمونیسم میگفتند. انا تنقیدها در نهایت ثمر آورد، اما این ثمره نبود که میرزایف در لحظه اجرای اصول عمل یا حرکتی معمول جودو به دست آورده باشد. همان زمانی که عکس عمل را استفاده کرد و از اشتباه رقیب یک لحظات به توسط همون قوه و وزنش کار را بهتر کرد. به هر نوعی که بود غلبه کردیم، این برای ما شادی است. بگذار لیکن دوری دیگر برای میرزای بسیار وزنی نمی آورد. تلاش بچه ها رو چون قبلا هم گفتیم، رقابت ورزشگران وزنشان تا 55 کیلو اینجا در دور دوم شروع گردید. رقابت پهلوانان وزنشان تا 55 کیلو در دوری دوم شروع گردید. خداییوف پهلوان ما ابوبکر نام دارد، فرزند ایزد خداییوف، یک مربی برجسته. حالا ابوبکر در مقابل اسماعیلوف رمزیدین قرار دارد، پهلوان ازبکستانی. ابوبکر میتواند از این حالت کار در زمین بهتر استفاده کند و باز هم صاحب امتیاز گردد. بسیار خوب. 13 14 الکه ما وزری داریم. 16 17 18 19 کار انجام یافت. این کفکوبی ها به افتخار ابوبکر خداییوف. انا پدرش مربیش است. اگر کارگردان این لحظه این چهره را پیدا سازد، با لباس های ورزشی که ثانیه سنج بود، ایزد خداییوف در تربیه قهرمان جهان محیدین اسدالله زاده و باز هم امین جان عبدالجلیل زاده، محمد عبدالجلیل زاده و چندین نفران دیگر، امیر جانی حاتم شاه زاده، بسیار سهمشان ارزنده است. فرصت نگاه داشت یا حالت بهی 20 ثانیه که از جانب ابوبکر خداییوف به عمل آمد و او در دور اول ظفر یافت و خداییوف به مرحله 8 نهایی رفت. رقیب پهلوان ما بعد نیروسنجی این دور که میان نوراللایف از تاجیکستان و زاکیروف از ازبکستان
сурат гирифта истодааст маълум мешавад. давоми талоши паҳлавонон хеле пуршиддат аст ростӣ. ба ин нуқта ҳам агар таваҷҷӯҳ кунем имрӯз ҳамон паҳлавонони навраси тоҷикистону ӯзбекистон ва аз қазоқистон яке ҳоло дар ин марҳилаи дуюм қарор дорад. дигар аксарашон варзишгарони тоҷикистону ӯзбекистонанд. ҳоло кадоме аз инҳо ба марҳилаи баъдӣ ба даврҳои асосӣ роҳ меёбанд ба касе маълум нест. давоми муборизаи паҳлавонон акнун боз шиддати дигар мехоҳад. қариб ки 2 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар шуд. дар ин миён ҳар ду паҳлавони вазни то 55 кило ягон афзалӣ ё бартарии ҳунари худро нишон дода натавонистанд. ёдовар мешавем ки дар вазни то 55 килограмм ҳоло талоши бачаҳо дар даври 1/16 ниҳоӣ идома дорад. рақобати дуюми даври дуюми сабқатҳои вазни то 55 кило боз ҳам дар иҷро гӯем ё дар истифодаи амали сарикет паҳлавони мо ҳам 2 маротиба руҷӯъ кард, кӯшиши худро ҳам инҷо манзур кард новобаста аз натиҷа. акнун боз идомаи талош тақозои дигар мекунад ки самти баъдиро интихоб кунад, яъне ба истифодаи усули дигар эътибор диҳад. вақте ки иҷрои амал 1-2-3 маротиба ки натиҷабахш нашуд, варзишгари боистеъдод масири худро дигар мекунад. барои ҳамин омӯзиш бисёр муҳим аст, муфид аст. омӯзиши бардавом, тамрини ҳамешаи солҳои тӯлонӣ, дурусттараш солҳои тӯлонӣ, дар 1 солу 2 солу 3 сол ба он сатҳи касбӣ нуфузи баланд рафтан хеле мушкил аст. аз ҳамин нуқтаи назар паҳлавонон ҳам руҷӯъ мекунанд ки ҳамеша дар ин самт комёб бошанд ва тамринҳои доимии худро бидуни танаффус сипарӣ кунанд. он гаҳ касбият ба вуҷуд меояд. масалан огоҳӣ ба паҳлавони тоҷикистон дода шуд дар иҷрои як усул 10, 100, 700, 200, 300, 400 маротиба як усулро истифода мекунад. ҳатто аз он мактабҳои абарқудрат агар ба
نقاط دیگر توجه کنیم حتی هزارها دفعه، چون این حالت ها بیشتر بعدا نتیجه میشه. بعدا این اگر با همون اصطلاحی رفلکس در سیستم عصبی آدم جای علاهیده خود رو میگیرد و برابری قبیلا علاقه خود به خود همین حرکت در سطح کسبی استفاده می شود. بسیار هم برای این هم صبر و تحمل و شرایط و طاقت و تمکینی و صبوری و سفربری بعد از مسابقات مختلف، باز هم ویتامین کنانی و توصیه ها و جهت روحی و ده های مسئله های اساسی دیگری هستند که آنها باید خوب حل و فصل شوند. از بس که در اینجا وقتی علاوگی سپری گردید و یگان نتیجه که نیست سبقت سوز جریان دارد، با هم مجبور شدیم که با بعضی از نقاط مفصلتر توضیحات آن رو هم باز مکملتر منظور شما نماییم. برمیگردیم اکنون به ادامه تلاش. حالا پهلوانی ازبکستانی زاکیروف یک رجوع سری وقتی کرد، اعتبارش برای استفاده اصول سری کتف خوب بود اما موفق نشد. اگر گویم که خوشبختانه بله، چون که در دور بعدی ابوبکر خداییوف غالبی همین جفت را انتظار است. دقیقه دومی وقتی علاوگی پهلوانان در دور دوم، این مرحله 1:16 نهایی است. یادآور میشویم و به معلومات تماشابینان میرسانیم که مرحله 1:16 نهایی وزن تا 55 کیلو میانی نورسان در اولین مسابقه جام آسیا میانی نورسان در رشته جودو در تاجیکستان در عرفه جشن با شکوه پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان، این مسابقات با ابتکار فدراسیون جودوی تاجیکستان و نهاد اداره کننده این ساحه کمیته کار با جوانان و ورزش، چون راه اندازی گردید امروز هم بود و باش شرایط بهی پهلوانان از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه به این نوبت گرفته می شود و امروز هم ما از سطح درجه و کسبیت بهی نورسان کشورهای شرکت داشته سخن میگوییم. بسیار فضای ایدانه است. ایدی پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان رو با استفاده از این فرصتی مناسب به همه شما هموطنان تماشابینان عزیز مبارک میگوییم. جشن مقدس مردم تمدن آفر تاجیکستان را و ما با اطمینان امروز میگوییم که در میان این چهره های ماندگار پهلوانان ما هم ارزنده هستند که به شرافت آنها دوام 4 روز در این مجموعه با شکوه پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان پرافشان میگردد. این لحظاتی که عمل از جانب ورزشگری ازبکستان بود و این حالت هم بله با این نوبت گرفته نشد. اکنون رفتی نیروسنجی دو پهلوان کشور همجوار تاجیکستان و ازبکستان، دو دانه با یک پوست، تاجیک و ازبک، برادر صفت دوست تاجیک و ازبک. امروز تعداد مدعیان از حساب همین نمایندگان دو کشور در اولین مسابقه جام آسیا آید به جودو میان نورسان و جوانان در شهر دوشنبه خیلی زیاد است و ماهیت این مسابقات رو گفتیم. سطح بلند برگزاری چهاربینی های محتشم در پایتخت وطن محبوب ما
ин аллакай ифодаи рушд ва пешрафти варзиш дар меҳан аст ки пешвои маҳбуби мо президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, президенти кумитаи миллии олимпии мамлакат барои махсусан варзишҳои олимпӣ ва ҳаракати олимпӣ дар тоҷикистон таваҷҷуҳи хоса доранд ва ин аст ки мо дар ҳамин риштаи ҷудо албатта аз худ чеҳраҳои мондагор ва ба камол расонидем ва чӣ ҳолате ки акнун партофти варзишгари ӯзбекистон инҷо ҳам самар овард ва чун гуфтем ки имрӯз ҳаракат, ҷолибият, зебогии ҷудоро мо васф мекунем. Ҳарчанд ки мо мухлиси сафедпӯш будем, аммо ин чеҳраи арзанда Зокиров ҳам хеле аз худ як матонати воло нишон дод. Акнун дар рӯбарӯи фарзанди Иззат Худоиев Абубакр Худоиев қарор мегирад. Зокиров ана ҳамин лаҳзат он гумон надошт паҳлавони тоҷикистон ки ин ҳолат ба вуқӯъ мепайвандад. аз ҳеҷ як фурсат фароҳам шуд. Зокиров аз иштибоҳи Нуруллоев Муҳаммадшариф паҳлавони мо хуб истифода кард, соҳиби пирӯзӣ шуд ва ба марҳилаи 1/8 ниҳоӣ рафт. акнун мо муаррифии ҷуфти дигарро инҷо ҳам шурӯъ мекунем. Абдураҳимов паҳлавони мо оятулло ном дорад. дар дидори аввал намояндаи Қазоқистонро шикаст дод Абдураҳимов. ба Салоҳиддинзода Салоҳиддин ин варзишгар дар даври аввал озод буд. дар даври дуюм ба майдон омад ва марҳилаи 1/16 ниҳоиро мо тавзеҳ дода истодем. як бори дигар ба маълумоти тамошобинон ва ҳаводорони куштини ҷудо ва бинандагони телевизиони варзиш мерасонем. баъди ин мо ба сабқатҳои зинаи поёнӣ дар зергурӯҳи б онҳое ки қарор доранду дар даври аввал муваффақ буданд таваҷҷӯҳ хоҳем кард. он ҷо ҳам Зокиров Рустамбек бо Абдуалиев аз Тоҷикистон рақобатро баъди ин давр шурӯъ мекунад. бачаҳо дар ин марҳила хеле худро хуб нишон дода истоданд. дар рақобати аввал каме хастаҳолӣ ё бетарафӣ гӯем ё ҳолатҳои нигаронкунандаи паҳлавонони навраси мо ба назар расиданд, аммо дар даври дуюм баръакс шуд. хушбахтона хеле беҳ шуданд, беҳ ҳаракат карданд, беҳ қадам nihodанд ва акнун заминаи музаффарият фароҳам шуд барои комгорӣ ва махсусан Абубакр Худоиев ки рақиби хеле пурқуввати худро дар ҳолати агар бо истилоҳи асеи комилӣ пайдо кард ва дар 20 сония тағдири сабқати аввали худро ҳаллу фасл кард. бисёр хуб. ҳоло мо ба ин нуқта таваҷҷӯҳ мекунем ки ӯ бо Зокиров чӣ гуна гӯшин мегирад. Зокиров ки аз Ӯзбекистон асту паҳлавони дигари моро дар ҳамин вазн шикаст дод. бо истилоҳи суханони ҳамешагӣ ки нуран ало нур мешавад, сабқати аввали 1/8 ниҳоӣ ҳамин вазн. ҳоло акнун муддаиён руҷӯъ доранд. дуи онҳо дар майдонанд, ҳарду аз Тоҷикистон.
оҳиста оҳиста кори бачаҳои мо бояд равшантар шавад, яъне беҳтар гардад ҷиҳати тай намудани масири бо муваффақона барои ширкат дар марҳилаҳои болоӣ ки он ҷо ҷоизаҳои ифтихори ғолибонро интизор аст. ҳадаф ҳамин аст. як васила рушди бемайлони гӯштини ҷудо дар тоҷикистон бошад сабаби баргузории мусобиқот. қавӣ кардани робитаҳои дӯстӣ омили дигар аст. ҳавасмандии насли навраз ба ҷудо аз ин ҳам беҳтар аст. такмили маҳорат, малака ва ҳунар ҳам як василаи дигар, як омили асосии баргузории мусобиқот. ва боз ҳам дар мақоми аввал имрӯз ки мо дар арафаи ҷашни бошукӯҳи рӯзи парчами ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем. парафшонии парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон акнун мароми мост. имрӯз таҳти ҳамин шиор бояд наврасони мо ва то ба ҳамон рӯзи охирин ҷавонони мо ҳам мубориза баранд, кӯшиш кунанд ва рисолати фарзандии худро дар назди халқу миллат ба ҷо оранд. парафшонии парчам. барои ин албатта заминаҳо ба вуҷуд омада истоданд. муборизаҳои паҳлавонон боз ҳам бо шиддаттар. довар акнун шидои навбатиро ба ҳарду дод ва абдураҳмонов ин чеҳрае ки ҳоло ғолиб муаррифӣ мешавад ва ба даври оятулло инҷо ҳам зафар ёфт ва абдураҳмонов ба марҳилаи якҳаштниҳоӣ рафт. ва дар хусуси ҳунарнамоӣ накардани раҷабов дар даври аввал гуфтем. асадбек чунки озод буд дар даври асадбек раҷабов дар вохӯрии якҳаштниҳоӣ бо паҳлавони мо абдураҳмонов нерӯ месанҷад. аз рӯи тартиби дурусти сурат маҷлиси вазни то 55 кило. раҷабов акнун барои идомаи нерӯсанҷӣ як рақобати дигари ин давр чун боқӣ монд ҳам ва зуд паҳлавони ӯзбекистонӣ ин роҳро дар дидори аввал ки рақибаш ба майдон наомад дар марҳилаи дуюм қарор дошт ва ҳоло бо қурбонов акнун нерӯсанҷиро оғоз кард. қурбонов ин паҳлавони вазни то 55 кило дар даври аввал ин чеҳра ҳам озод буд. раҷабов ва садбек ҳам озод буд. акнун баъди оне ки ин варҷишгар аз зинаи поёнӣ ба ин ҷо пайваст, натиҷаи ин сабқат албатта барои абдураҳмонов муҳим аст. акнун пештар раҷабов асадбекро рақиби абдураҳмонов маърифӣ кардем. ин як нуқоти алоҳидае ки дар ин ҷо қурбонов аллакай дар зинаи поёнӣ ҳам дар даври аввал озод буд. номашро ин ҷо агар чӣ гӯем бо хати сиёҳ дарҷ карданд ва баъдан пайдо шуд. таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба сабқате ки байни ҳарду сурат гирифта истодааст. агар боз ҳам муфассалтар гӯем, асадбек раҷабов рақибашро пайдо накард, чунки бо ҳамон хати сиёҳе ки дар болои номаш дарҷ шуд, ӯ дар майдон набуд ё наомад. асадбек ба марҳилаи якшонзданиҳоӣ омад. қурбонов ҳам номаш бо хати сиёҳ ин ҷо дарҷ шуда буд. аммо ин маротиба пайдо шуд. ин ҷо иллат ва мушкилӣ аз мо нест.
он чизе ки дар суратмаҷлис дарҷ гардидааст мо вазифа дорем инро ҳам мушаххастар тавзеҳ диҳем. ҳамин аст тартиби мукаммал ва мушаххаси рафти майдондории наврасони ду кишвар. баъди ин зокиров аз ӯзбекистон, рустамбек зокиров дар даври аввал озод буд ва абдуалиев ба майдон мебароянд. ва чун гуфтем ки тоҷикистону ӯзбекистон аксари муддаиёне ки ҳоло маърифӣ мешаванд аз ҳамин кишваранд. рақиби варзишгари ӯзбекистон қурбонов назди духтур меравад, андаке осеб дид. ба ӯ кӯмаки тиббӣ ё чӣ ҳолат ӯро шояд озод кунанд ки умуман назди духтур ҳам нарафт, ҷояшро тағйир дод. инҷо дар дидед ана сухане ки гуфтем дақиқияти худро пайдо кард. ман дар суратмаҷлис раҷабовро гуфтам ки бо абдураҳмонов гӯшчин мегирад, аммо дар инҷо корро дигар кардан. қурбонов номаш бо хати сиёҳ инҷо дард шуда буд. ӯ ба майдон омад, акнун фаҳмида шуд. дуруст ҳамон иттилои аввали мо дақиқ аст. ин чеҳра дар даври аввал ба майдон наомад, ӯро аз майдон ронданд. Чӣ? ана ҳамин тардид буст. чун гуфтем дар хусуси бародари меҳмони мо раҷабов ва раҷабов акнун масири муборизаро идома медиҳад ва бо абдураҳмонов мубориза мебарад. дуруст шуд. кор ба ҳамон тартиби мушаххас ва тавзеҳоти аввалаи мо муносиб ва баробар гардид. акнун зокировро мебинем ки рустамбек ном дорад. ин чеҳраро андаке пештар ҳам муаррифӣ кардем ки дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм бо паҳлавони тоҷикистонӣ абдуалиев майдондорӣ мекунад. абдуалиев дар муқобили нарзуллоев умар, ин чеҳра ҳам аз тоҷикистон буд, зафар ёфт ва ба ин марҳила омад. бале инҳо дар зергурӯҳи би қарор доранд. рақобат хеле ҳам ҳассос, хеле ҳам ҷолиб, диданӣ ба нафъи рустамбек зокиров ҳаллу фасл шуд. ҳоло фурсати муаррифӣ инҷо ҳам фароҳам мешавад. зокиров дар 53 сония рақибро дучори нокомӣ кард. ин ҳолат бозбинӣ мешавад ё довар чӣ хулоса дорад? як лаҳза таваққуф мекунем ва муаррифиро интизор мешавем. бале аз ҷамолов сафар, мураббии мактаби тамоилии варзишии шаҳри душанбе, ҳамчун сониясанҷи ин паҳлавони мо инҷо абдуалиевро. ва чун дар хусуси зокиров гуфтем, ипон бекор карда шуд. чӣ? шидо додам ба варзишгари ӯзбекистонӣ ва акнун ҷараёни мубориза акнун шиддати дигар мегирад. рустамбек ва довар ҳам инсон аст, одам аст. ягон ҷои муболиға ҳам нест. гоҳ дар лаҳзаҳои ҳаяҷон, гоҳ дар фурсати бо суръат хотима додани як амал фориғ ҳам мемонад, мавқеашро нодуруст ишғол мекунад, саросима мешавад, ҳаяҷон аст, гоҳ иштибоҳ ҳам мешавад. боке нест. ин на танҳо дар ҷоми осиё, балки дар мусобиқоти бошукӯҳи олимпӣ ҳам мо ин лаҳазотро чандин бор шоҳид шудем. нерӯсанҷии паҳлавонон акнун идома меёбад. ду
دقیقه وقتی اساسی الان هم پشت سر نشده است. توجه اکنون برای باز هم دریافتی فرصت یا حالت مناسب کار در زمین. اینجا هم زاکیروف رستمبک امکان داشت اما در همون وقتی معین شده این کار را خوب انجام نداد و به حالت اوله برمیگردند هر دو. دوام تلاش بچه ها اکنون در گلیم مرکز باز هم ادامه می‌یابد. ورزشکاری ما عبدالعلیف راستی معلوم شد که کمی قوهش هم کمتر است. از جهت تکنیکی تاکتیکی افضلی هنری ورزشکاری ازبکستانی به مشاهده میرسد. نه این حالتی نیست که ما هم امیدوار باشیم از اجرای این اصول و از عملی به برای دریافت امتیاز. پشناکی هوا دادن کوششی زاکیروف را اینجا یک بار دیگر ما دیدیم اما با مقصد موافق نبود چون که در اجرای عمل او باید کاری اندک به را یعنی برابر کپیدن رقیب را نزدیکتر میکرد و با سرعت تیز این کار را انجام میداد که رقیب فارغ میموند. آن طرز قپیدن و پیش آمدن و بعدا حرکت کردن علاقه از روی پایه طبق قاعده هم نیست یا از آن نشان دهنده های بهی که ما انتظاریم این لحظه را نمیتوان باز هم وصف کرد. 25 ثانیه وقت اساسی علاقه این هم پشت سر شده ایستاده است. در رقابت زاکیروف و عبدالعلیف الان غالب معلوم نیست. در وقتی اساسی غالب معین نشد اکنون عبدالعلیف جمالو بسیار غضب‌آلود است. سفر جمالوف کبود پوشه که از زاکیروف در نهایت کارش را کرد. آن چیزی میخواست با همان نقاط اللهیده خود مهنتش ثمر آورد و در وقت اضافه خیلی حرکت مناسبه که اینجا هم با امتیاز شایسته دوم جدا برابر است و زره با یک پایزنی عالی این کار را خوب انجام داد که احسنش میگویم. دوستان عزیز اکنون همکارمون نیکروز ستاروف رفتی سبقت‌های باقی مانده را توضیح می‌دهد.
шабакаи моро тарк накунед ва умедворем ки мо имрӯз ба натиҷаҳои беҳ ноил мегардем ва рақобатҳои ҷолибро якҷоя тамошо хоҳем кард. як дуруди дигар нисори шумо бинандаҳои азизи телевизиони варзиш. идома дорад гузориши мустақими мо аз ҷараёни баргузории мусобиқаи ҷоми осиё ки тантана дорад дар душанбешаҳр. рақобат ҳамон дар вазни то 55 кило ҷараён мегирад. ин марҳилаи дуюми нерусанҷиҳо аст. варзишгар аз кишвари озарбойҷон алон зурозмоӣ дорад бо паҳлавони мо аниқтараш замонов. ҳоло рақобати ӯ ҷараён мегирад. мураббии ӯ низ алон аз нишастҷойҳо маслиҳат дод ба кадом усул корро идома бидиҳад. акнун ҳаракат барои ворид шудан аз ҳалоки дарунӣ дида шуд, аммо рақиб ҳам пешдастӣ кард дар ин ҷараёни кор. ибраҳим талибов аз озарбойҷон. бояд гуфт ки дар ҳар се гилем рақобатҳо хеле диданӣ ҷараён доранд ва имрӯз рӯзи аввали мусобиқа маҳсуб мешавад. фардо ҳам дар доираи рақобатҳои наврасон нерусанҷиҳо ҷараён мегиранд ва ду рӯзи дигар мо шоҳиди рақобатҳо миёни ҷавонон дар доираи ҳамин мусобиқа хоҳем гашт. инҷо корбарии замонов хуб буд ва барои натиҷа ҳам хеле наздик буд. юсуф замонов корбарии хуб дошт дар ин навбат. бори дигар аз учимата кор нашуд, вале пушти по задан дар ихтиёр дошт. аз ҳамлаи рақиб худро дур сохт ибраҳим талибов. рақобати хеле гуногун паҳлӯ. мураббии ибраҳим талибов ҳам инҷо барои шогирд маслиҳат дод. мутмаин ҳастем боз ҳам рақобат акнун ранги дигар хоҳад гирифт. баъд аз ҳамин усул имкон буд ки имтиёз ба даст биёяд. боз ҳам рақиб қавӣ меистад дар дифоъ ва боз ҳам аз ҳамлаи юсуф замонов худро берун сохт. серҳаракатӣ албатта хуб аст дар рақобат. аз усули камарӣ кор гирифт рақиб. сонияҳои охири рақобати яъне ҳарду паҳлавон ба назар мерасанд. аз видеодовар инҷо кӯмак хост. довари марказӣ бозбинӣ шуд. онҷо тоза буд ҳаракат, яъне дифоъи варзишгари мо нерусанҷӣ идома меёбад. аз ҳалоки беруна инҷо усули камарӣ дида мешавад. корбарии талибов ҳамоно як аст, яъне аз усули камарӣ.
боз ҳам дар мавқеият варзишгари мо пешдастӣ мекунад. рақобатро хуб идора дорад. Аз боло акнун кӯшиши гирифтан дошт. ҳоло ба ҳар сурат дар кумиката муваффақ аст. камарбандро оҳиста оҳиста нияти доштан дошт ва рақиб дарҳол боз ҳам худро берун сохт аз ин вазъият. Golden Scope. вақт барои имтиёзи тиллоӣ. дақиқаҳои асосӣ интиҳо ёфтанд. ғолиб муайян нест. ҳолу ҳавои толор, издиҳоми зиёди мухлисон ва шукӯҳи олӣ доштаи ин макон албатта касро илҳом мебахшад ва воқеан иди мутантани ҷудо дар ин толор, яъне маҷмӯаи қасри теннис ва варзишҳои обии шаҳр баръало эҳсос мешавад. хуб, инҷо варзишгари озарбойҷонӣ ғолиб дониста шуд баъд аз бозбинӣ видеодовар. усул ба воситаи худ инҷо дида мешавад ки баъдан варзишгари мо ҳам дар ҷавоб амалкард кард. хуб, идомаи рақобат боз ҳам ду тан аз паҳлавонони тоҷикистониро рӯи гилем мебинем дар татами марказии сабқатгоҳ. шерали латипов бо ҷудогии сафед рақиби ӯ раҳимов. сайриддин раҳимов. ҳоло ҳарду ҳам даври аввал озод буданд. рақобатҳояшон аз даври дуюм шурӯъ шуд. ва акнун ин чуноне гуфтем даври дуюми рақобатҳои вазни то 55 аст. дар вазни мазкур 41 паҳлавон номнавис шудаанд. ҳаракат барои корбарӣ аз усули ҳалоки дохила. аз боло мегирад барои ба даст овардани камарбанд. усули камариро пеш бурд, аммо нашуд. дарҳол корро тағйир дод ва аз усули сари китф роҳандозӣ намуд ҳаракати дуюмашро дар як ҳамла. латипов ҳаракатро бештар кард барои анҷом додани усул. дар кумикат он қадар мавқеият равшан нест. ба ҳар сурат боз ҳам коучи маҳки комиён ки ҳалоки дохила аз ҷониби варзишгар бо ҷудогии кабуд, аниқтараш сайриддин раҳимов.
назорат аз боло дар партер дердавом накард. Якам албатта саросимагӣ эҳсос мешавад. зиёда аз 1 дақиқаи дигар дар вақти асосӣ боқӣ мондааст. боз ҳам ҳалоки дохила аз ҷониби Сайриддин Раҳимов. ин дафъа акнун усули сари китф ҷавобан аз ҷониби Латипов дида мешавад. Шералӣ инҷо ҳаракат барои имтиёз дошт. партофт иҷро шуд. рақиб аз по афтид, аммо на бадон тарзе ки имтиёз ба даст биёрад. хотиррасон мекунем ки дар YouTube канали варзиш рақобатҳо дар ҳар се гилемҳо ҷараён доранд. метавонед ки ҳамвора пайваст шавед ва аз дигар рақобатҳо ҳам албатта воқиф бигардед. мустақиман ҳам дар YouTube ва ҳам дар шабакаи телевизионӣ. боз ҳам малуки дохила ва боз ҳам бенатиҷа. бештар аз дохил корбарӣ карданд. ин навбат аз салуки лав ва ё камарӣ кор бурд варзишгар бо ҷудогии сафед. Латипов Шералӣ корро дар ҳолати замин иқдом гирифт. идома бидиҳад. лек канда шуд. ҳамон қапиш ва ҳамон усул. вақт интиҳо ёфт ва акнун боз ҳам рақобатро дар голденско мебинем. ин рақобат ҳам то марҳилаи голденско омада расид. кумиката канда кард ва ворид шуд. Шералӣ Латипов аз боло мегирад. Раҳимов Сайриддин ҳам дар баробари рақиб кӯшиш мекунад ки дарҳол мавқеият бигирад. усули сари китф, сари зону хуб нишаст. суръат ҳам хуб буд, вале рақиб ҳам омода буд ки сари ин ҳамларо бигирад. малкарди навбатӣ тариқи усули сари китф кор идома меёбад дар вазъияти партерӣ, вале инҷо боз ҳам хилофи амалкарди рақиб омад. варзишгар аз яъне бо ҷудогии сафед Шералӣ Латипов намегузорад ки рақиб дар ҳолати кор дар замин муваффақ бошад. пойро хуб ҳалқа задааст ва фикр мекунам ки устувор аст дифои ӯ низ. кӯшиши Сайриддин Раҳимов барои берун кардани пой он қадар дида намешавад. танҳо мавқеият мегирад ва барои чанд лаҳза имкон дошт ки корро дар ҳамин нуқта интиҳо бибахшад, вале довар ҳам дахолат кард. мате гуфт ва ба маврид ҳам буд. идомаи кор аз ҳолати росто устин барзад Шералӣ Латипов. ва боз ҳам ба кумиката ой инҷо акнун нуқта меёбад ин рақобат. Сайриддин Раҳимов хеле чолокона кор кард ва муваффақ гардид. ҳамин гуна аст вақте ки рақиб баробар гӯштин мегирад бо ту, бояд ки чолокиро ба кор бурд.
ва ҳамин гуна ҳам шуд. Акнун Сайриддин Раҳимов ба даври дигар меравад. ҳолатҳои такрориро ҳам мебинем аз сӯи коргардон. ҷуфти навбатӣ омодаанд рӯи гилем биёянд. Акнун рақобати байналмилалӣ, яъне варзишгарон аз Тоҷикистон ва аз Узбекистон ба нерӯсанҷӣ омаданд. Аниқтараш Атоқулов Озодбек аз кишвари Узбекистон аст ва Усмон Назаров варзишгари мо мин ҳайси паҳлавони мизбон муаррифӣ шуд дар гилем ва рақобат ҳам оғоз меёбад. ин барои баромадан ба даври дигар аст, яъне он акнун як ҳаштфинал хоҳад буд. чуноне гуфтем 41 нафар номнавис шуданд ва хеле рақобатҳо хуб ҷараён доранд. кор дар партер аз ҷониби Атоқулов аз якоми бисёр қавӣ дошта шудааст. Усмон Назаров ҳам кӯшиш мекунад худро аз ин вазъият берун бисозад. Акнун 10 сония паси сар шуд. барои чанд сонияи дигар боз ҳам аз якоми идома меёбад ва қапиш хеле қавӣ аст ба ростӣ. фикр мекунам интиҳои набард аст. тамом. дар лаҳзаҳои аввал варзишгари ӯзбекистонӣ тавонист ки муваффақ бигардад бар рақиб ва дар партер паҳлӯи дигари ҳунари худро нишон дод. ба марҳилаи дигар меравад ки он ҷо бо Сайриддин Раҳимов зурозмоӣ мекунад. дар саҳнаи такрорӣ бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем аз ҳолати мавриди назар хеле қавӣ доштааст. бубинед аз ҳар зовия ба мо нишон медиҳанд воқеан як услуби хубро ба кор бурд ва дар партер қавӣ ҳунарнамоӣ кард. Султон Шокирзода бо ҷудогии Кабуд ва рақиби ӯ Исомуддин Қосимов бо ҷудогии сафед андари майдони рақобат шуданд. набарди онҳо ҳам аввалин аст дар ин сабқатгоҳ, чун ҳарду зурозмоиро аз даври дуюм шурӯъ карданд. Кумиката ва Шокирзода хуб қапеш кард дар мавқеият ва усулро ҳам ба кор бурд. ҳоло худро гурезонд аз ҳамлаи рақиб Қосимов ва боз ҳам рақобат аз ҳолати росто давом меёбад. луки дохила ба кор бурда шуд аз ҷониби Қосимов. Исомуддин Қосимов дигар бора ҳаракат пеш овард барои рақибро замин овардан. камарбандро гирифт, акун барои тобиш додан ва дар партер кор кардан омодагӣ дид, вале рақиб дар мавқеияти худ устувор аст. ба ҳар сурат худро берун сохт аз поён ва акнун рақобат боз ҳам аз ҳолати росто давом меёбад. дар вазъияти партерӣ кор дида шуд, вале
барои имтиёз ҳаракате надидем ва барои камфаъолӣ ҳоло Султон Шокирзода шидо мегирад. Партов ба воситаи худ бисёр хуб буд аз ҷониби Шокирзода. ва инҷо Асеакоми на бартараф гардид. дарҳол Ҳисомиддин Қосимов акнун худ Асеакомиро созмон медиҳад. на хеле зиёд дар ҳолати кор дар замин ҳаракатҳо мекунанд ин паҳлавонон ва бибинед насли нав гӯштингирияшон гуногун паҳлӯ аст. воқеан ҳам дар ҳолати росто ва ҳам дар вазъияти партерӣ малака нишон медиҳанд ва ин аз рушди ҳунарӣ насли нав дарак медиҳад. дар ду қабат албатта паҳлавон бояд хуб кор кунад дар ҷудо ҳам дар замин ва ҳам дар ҳолати росто. ҳаракати учимата нашуд аз ҷониби Ҳисомиддин Қосимов. кор ба вазъияти партерӣ идома меёбад. дар вазъияти партерӣ акнун то куҷо идома меёбад. инҷо ҳаракат ва усули анҷом додаи варзишгари хилъати сафед дошта ин навбат хуб ба назар мерасад. танҳо бояд ҳамун занҷираи пойҳои худро қавӣ медошт, аммо нашуд. бозам аз мавқеияти дигар кор мегирад, вале инҷо вақт интиҳо ёфт. ин зӯрозмоӣ ҳам ба Голденско омада расид ва рақобат боз ҳам давом меёбад акнун миёни ин ҷуфт. ҳаракати ҳалоки дохила мешавад ё не? хуб аз усули камарӣ истифода кард варзишгари мо Қосимов. ҳарду ҳам аз кишвари мо ҳастанд ва наздик буд. усули камарӣ бештар истифода мешавад дар амалкардҳои Ҳисомиддин Қосимов. шидои дуюм барои Шокирзода, барои Султон. ин ҳам бо сабаби камфаъолии ӯ. ду шидо ҳам маҳз ба ҳамин асос равона сохта шуд ва инҷо имтиёз ҳаст. муваффақияти варзишгари хилъати сафед дошта Ҳисомиддин Қосимов ба қайд гирифта мешавад. хеле хуб ҳунарнамоӣ кард, аз усули камарӣ бештар кор мегирифт ва ин дафъа аз учимата ба набард нуқта гузошт. муваффақияти ӯ ва роҳ меёбад ба даври дигар. такроран ҳамин усулро мебинем аз зовияи наздик. хеле хуб роҳандозӣ кард. дар ҳамун қапиш ва дар ҳамун мавқеият устувор боқӣ монд ва рақибро то нуқтаи мағлуб сохтан фишор дод. муваффақиятро насиби хеш намуд. ҷуфти дигар акнун яке аз кишвари мо
абдуллобек собиров аст рӯи гилем муқобили варзишгар аз ӯзбекистон. иномҷонов дар хеле фосилаи вақти наздик муваффақ мешавад. ҳатто исми ӯро муаррифӣ нокарда ва қавле ӯ муваффақ шуд. шурух иномҷонов бо исомиддин қосимов дар даври сеюм ин як ҳаштфинал аст зӯрозмоиро идома медиҳанд. бибинед ки дар ҳамла чӣ гуна ҳамла мекунад. ин хеле хуб дида шуд аз зовияе ки алон ба мо коргардон нишон дод. воқеан ҳам ҳамон чолокиро аз лиҳози ҳаракат дар мавқеияти росто дидем ва корбарии хубро нишон дод иномҷонов. акнун ба рақобати дигар мепардозем. инҷо варзишгари мо боз ҳам бо паҳлавони ӯзбекистонӣ зӯрозмоӣ мекунад. муҳаммадсаноҳ маҳмадшоев аст рӯи гилем бо ҷудогии сафед. рақиби ӯ бошад азамат собиров аз ҷумҳурии ӯзбекистон. боз ҳам ҳаракат дар ҳолати кор дар замин. бештар чуноне боло ҳам ишора доштем дар партер корнамоии варзишгаронро мебинем, алалхусус паҳлавонони худиро ки хеле тақвият ёфтааст ҳунари онҳо ва дар қабати поёни дар замин ҳам корбарии варзишгарони мо хуб арзёбӣ мегардад. азамат собиров дар даври аввал варзишгари мо армон сафаровро муоҷеба бохт кард ва ҳоло акнун бо варзишгари дигари мо дар даври дуюми набардҳо зӯрозмоӣ мекунад. собиров имтиёзи юкоро ба даст овард ва пойзаниҳои фиребо ва амалкарди муҷалло аз ҷониби собиров аз усули сари китф зуд ба зону нишаст ва партофт кард. ҳоло акнун ин дафъа ва зарӣ мегирад. идомаи кор дар ҳолати кор дар замин давом намеёбад. боз ҳам аз ҳолати росто рақобатро мушоҳида мекунем. ишора дорад паҳлавони ӯзбекистонӣ ки ба ӯ кӯмаки табибон лозим омадааст. ҳоло чанд лаҳза интизор мешавем. шояд такрори амалкарди қаблиро бори дигар ба мо коргардон нишон медиҳанд дар ин ҳолати танаффусӣ. ва ҳамин гуна буд партофти собиров. бубинед фиреб дод, аз ин тараф мувозинатро халалдор кард ва партофтро бармаҳал иҷро намуд. ва як сипос ба коргардон ҳам ки бармаҳал саривақтӣ ҳолатҳои такрориро ба мо нишон медиҳанд ва албатта дар лаҳзаҳои танаффус ҳам мо гӯем ки лаззат мебардорем дигарбора аз амалҳои қаблӣ. акнун давом меёбад рақобат. боз ҳам ҳамла аз ҷониби паҳлавони ӯзбекистонӣ азамат собиров ва мавқеияти хуби варзишгари мо аммо на боз ҳам чолокӣ аз ҷониби паҳлавони меҳмон ва имтиёзи навбатӣ юкоро дар ҷайб мезанад. ин дафъа ҳам кор ба вазъияти партере давом ёфт. усули ладдиҳӣ на барои асякоми омодагӣ мебинад то биш медиҳад ё не. мавқеияти хуб аст барои паҳлавони ӯзбекистонӣ, вале дар партер варзишгари мо барвақттар
ҳаракатро боз кард ва тавонист худро аз вазъияти ташвишовар берун бисозад. кор аз ҳолати росто идома меёбад. 1.5 дақиқаи дигар дар ихтиёри ҳарду. дар кумиката ва ё дар мавқеъгирӣ паҳлавони ӯзбекистонӣ ҳаракатро барвақттар сар мекунад, аммо маҳмадшоев ҳам барои рафъи ҳамлаи рақиб хуб корнамоӣ дорад. вале фишорҳо ҳамоно зиёданд аз ҷониби меҳмон. камтар аз 1 дақиқа вақт боқӣ мемонад ва ин хеле кам аст воқеан. дар умум 3 имтиёз, 1 вазари ва 2 тои дигар юкоро дорад паҳлавони ӯзбекистонӣ. ба ин имтиёзҳо посух танҳо ё 2 маротиба вазари ё ин ки 1 ипон. дигар барои 2 юкои дигар вақт камӣ мекунад. акнун сонияҳое боқӣ мондаанд ки ҳамон 2 партофти вазари ҳам аз эътибор соқӣ мешаванд. танҳо 1 ипон метавонад ки зафар биёрад ба паҳлавони мо. ҳамоно варзишгари ӯзбекистонӣ ҳаракатро аввал боз кард аз усули техникӣ ки хуб рақибро поин кард, аммо ба замин наафтонид. охирин лаҳзаҳо ва охирин сонияҳо поин мешаванд. ва акнун дигар фосилагирӣ, дигар вақткашодиҳӣ ва ҳамин мазмун. тамом. роҳ сӯи даври дигар мегирад. Азамат Собиров. акнун 2 таҳамтани дигар барои роҳ ёфтан ба марҳилаи дигар дар ин гилем рӯи майдон меоянд. яке аз Қазоқистон, дигаре аз Тоҷикистон. хеле зиёд номнавис шуданд ба ин сабқатгоҳ, ба ин мусобиқа варзишгарони мо. ва баъд аз мо зиёдтар паҳлавононро сафарбар намуда аз кишвари Ӯзбекистон ки шумораи беш аз 100 нафар. аз ин лиҳоз зиёдтар мо мушоҳида мекунем набардҳои паҳлавонони Тоҷикистон ва Ӯзбекистонро. ин навбат чуноне ки боло ишора доштем, қазоқистонӣ бо паҳлавони мо андари майдони рақобат шуд. аниқтараш Муслим Кулбай аз Қазоқистон аст, ҷудогии сафед дорад ва рақиби ӯ бошад Алиҷон Давлатов. ҳаракати хуб нишон дод Давлатов. давоми кор дар партер онқадар вақти зиёдро дар бар нагирифт. ҳарду ҳам аз ҷо бармехезанд. идомаи кор дар ҳолати росто. мавқеият барои паҳлавони мо, аниқтараш барои паҳлавони Қазоқистонӣ хуб аст. ҷиҳати партофт кардан омодагӣ мебинад, аммо варзишгари мо дарҳол аз хати ҳамла дур шуд ва акнун ҷилави корро худ ба даст гирифтааст. ҳарду ҳам офарин, ҳарду ҳам хеле чолок, ҳарду ҳам хеле ҷасур ва бо як матонати баланд рӯи гилем омаданд. барои паҳлавони Қазоқистонӣ ва барои паҳлавони мо ҳам ин набарди аввал аст дар ин гилем, дар ин сабқатгоҳ. фишори варзишгари мо бар ало эҳсос мешавад. усули сари зону нишаст барои усулро анҷом додан, вале хати ҳамла комилан дуртар буд. шидо барои варзишгари мо, ин ҳам барои камфаулӣ нишон медиҳад дувар. лек хуб аст соло фишоровари мо низ.
кашмакашиҳои зиёд ва фишороварии алоҳида аз ҷониби варзишгари қазоқистонӣ бешак корро барояш хуб ва ҷоннок мекунад, ҳам ҷиҳати партофт ва ҳам барои пешқадамӣ ва пешдастӣ. ҳоло як шидо гирифт варзишгари мо бо ҷурми камфаъолӣ. ҳар як ҳаракат ва ҳар як фишороварӣ албатта самара мебахшанд. Агар ки дар амалкарду дар усул муваффақ нашуд, ҳатман барои камфаъолии рақиб муҷозот медиҳанд ва ин ҳам бурди ҳамон нафари бартарӣ доштааст. муслим кулбай ин дафъа усули сари китф дида шуд дар амалкарди навбатиаш. бештар ӯ усул анҷом дода истодааст. албатта фишороварӣ мекунад Давлатов, вале дар партофтҳо кораш камтар дида мешавад. боз ҳам усул ва амалкарди қазоқистонӣ. имкон намедиҳад ба рақиб. ин хуб аст, аммо бояд худ ҳаракат кард. боз як шидои дигар аз боло гирифт. бубинед рақиб чӣ гуна мепечад, ҳаракатро зиёд мекунад. Давлатов инҷо акнун нишон дод ба рақиб ки устувор аст. қавитании худро нишон дод, аммо наздик ба имтиёз буд ба ростӣ ва як ҳолати нобаҳангом ҳам гуфтан мумкин аст барои паҳлавони қазоқистонӣ. интизор набуд. боз ҳам аз боло гирифт. акнун кор аз ҳалоки дохила нашуд. дигар бора по пеш мебарад. ҷараёни кори варзишгари мо хубтар шуд. рақиб ҳам якам хаста вонамуд мешавад, чун хеле зиёд кӯшишу ҳаракатҳоро дошт. сонияҳои ба шумор. мураббӣ ба Давлатов нишон медиҳад тарзи корро. имтиёзи ва заре мегирад Муслим Кулбай ва дар аз якуми ҳам нигоҳ медорад рақибро. ин бурди ӯ аст ва варзишгари қазоқистонӣ дар дидори аввали хеш зафар ёфт, роҳ гирифт ба марҳилаи дигар ки он аллакай як ҳаштфинал аст. бо варзишгари мо на аниқтараш бо паҳлавони ӯзбекистонӣ Азамат Собиров зурозмоӣ мекунад дар даври дигар. Муслим Кулбай, Азамат Собиров. ҳамин нафарон дидор анҷом медиҳанд дар рақобати навбатӣ дар як ҳаштфинал. ҷуфти дигар ҳарду паҳлавон аз кишвари мо. Салмон Тилозод варзишгар бо ҷудогӣ сафед аст ва рақиби ӯ Ёқубҷон Сайнабиев. ҳарду ҳам дидори нахусти хешро дар ин майдон ва дар ин сабқатгоҳ нишон медиҳанд.
лаҳзаҳои аввали назоратӣ дар мавқеъгирӣ ҳам ҳарду басу кӯшишу ҳаракатҳо пеш мебаранд то мавқеият боз ҳам устувортар бошад ва лаҳзаи муносибро созмон бидиҳанд барои партофт. камфаъолӣ дар 1 дақиқа ва шояд инҷо шидо барои ҳарду. ҳамин гуна ҳам шуд. идомаи рақобат акнун баъд аз ин муҷозотҳо акнун ҳушманд шуданд ҳарду ҳам ва корашон боз ҳам шояд ҷараёни дигар бигирад. Нашояд, балки бояд. кашмакашиҳо ҳамоно барои мавқеияти дурустро пайдо кардан. партофтро кор бурд аз усули сари китф, аммо рақиб аз хатти ҳамла дуртар монд. тилозод остин бармезанад, акнун омодагӣ мебинад барои анҷом додани усул, вале Сайнабиев ҳаракатро барвақттар шурӯъ кард, мавқеият гирифт ва дарҳол тилозод ҳам дар кумиката устувор қапиш кард. гурбарии дигар аз ҷониби Салмон Тилозод. камтар аз 2 дақиқаи дигар вақт боқӣ мемонад дар ин набард. хуб, ин дафъа аз боло гирифт Тилозод, акнун фишорро зиёд мекунад. на, мавқеият аз даст рафт. ҳарду ҳам устувор ҳастанд. ҳамин боис мешавад ки ҳоло усулҳо камтар ба назар мерасанд. ҳалуки беруна то куҷо инҷо муваффақ мешавад дар ҳаракаташ Тилозод ва боз ҳам акнун кор то ҳамин нуқта омада расид, яъне бидуни натиҷа. панҷа мекашад самти гиребони рақиб Салмон Тилозод. боз ҳам муҷозот ва ин дафъа барои Ёқубҷон Сайнабиев. амалкарди хилофи қоида барояш шидои дигарро овард. ин дафъа хуб печиш хӯрд ба пои рақиб Салмон Тилозод, аммо хуб шурӯъ мекунад, дар идома кораш ранг намегирад. мерасем ба вақти тиллоӣ ё ин ки голден скор. рақобати варзишгарони вазни то 55 зиёдтар дар голден скор мушоҳида мешавад. дуруст аст ки ин ҳоло нерӯсанҷиҳои аввал ҳастанд, ҳарду ҳам қувваи тоза ё ки нафаси тоза доранд. аз ин лиҳоз мубориза хеле қавӣ сурат мегирад аз ҷониби ҳарду.
партофти навбатӣ аз ҷониби Сайнабиев ин дафъа акнун аз ҳунари худ нишон медиҳад. партоф тариқи усули сари китф наздик барои имтиёз буд. Сайнабиев кӯшиш дорад ки барвақттар дар кумиката корро шурӯъ кунад, бо сабабе ки як шидои дигарро метавонист ки ноком бисозад, аммо инҷо имтиёзро мегирад ва он ҳаракатҳо он иродаи қавӣ албатта ҳамавақт самар мебахшанд. خیلی در هیجان است ساینابیف. و البته حالت بحث برانگیز حالا مورد نظر داوران قرار میگیرد. و تیلوزود سلمان تیلوزود در این نبرد موفق شد. در حالت قبلی که یکم داوران هم در مشورت موندند، خلاصه همین شد که کاری سلمان تیلوزود برتری داشت، یعنی عمل کرد. خب واقعا عمل کرد از جانب سلمان تیلوزود بود و موفقیت رو نصیب گشت. جفتی دیگر در میدان رقابت شد. خولموراتов اسیلبек از ازبکستان مقابل ورزشکار ما مقابل ҷавобан ба ҳамлаи рақиб фишороварӣ кард. мавқеият мегирад мамаҷон раҳматов. сари остинро қавӣ доштааст. ҳалоки дохиларо иқдом гирифт, вале корбарӣ накард. рақиб фишороварӣ мекунад. инҷо мате буд. бояд варзишгар ҳушманд бигардад ки баъд аз садои довар набояд ҳаракатро давом дод. аз пушти по мавқеъ гирифт, вале инҷо имконияти хуб барои асаякоми, лек на рақиб қавӣ доштааст. дар ҳолати техникӣ дар замин доварам мате гуфт халалдор шуд дар ҷараёни рақобат ва ҳоло акнун нерӯсанҷӣ дар ҳолати росто давом ёбад.
фишори рақиб. Асылбек Холмуратов хеле ҳунарнамоии хуб нишон дод дар ин навбат ва ҳолати техникӣ хеле хуб буд воқеан ва муваффақият ҳаққу ҳалоли ӯ гардид. роҳ меёбад ба даври дигар ки он ҷо бо Салмон Тиллозод зӯрозмоиро идома медиҳад. такроран чунин мушоҳида мекунем ҳамин вазъият нобаҳангом буд воқеан барои варзишгари мо ва чӣ гуна таассуф мехӯрад муҳаммадҷон Раҳматов. акнун ду паҳлавони дигари тоҷикистонӣ андари майдони рақобат шуданд. варзишгарони мо яке бо ҷудогии сафед Сафиалу Назаров, дигаре Баҳриддин Қурбонов. аз боло қавӣ доштааст Сафиало. усули ба воситаи худ ё ин ки хуб тамоенаге аслан тамоенаге ба дигар тарз партофт карда мешавад. ба ҳар сурат усули ба воситаи худ ин ҷо метавонист самара бибахшад. бозам аз ҳарду ҷониб ба ҳамоӣ шуд вале пешдастиро насиб шуд Қурбонов. Баҳриддин ҳаракати навбатӣ аз ҳалок яъне аз усули пушти по дида шуд. шидо барои Баҳриддин Қурбонов. камфаол дида шуд аз нигоҳи довар ва ӯро муҷозот намуд. вар аз Узбекистон. хуб боз ҳам як ба ҳамоии дигар вале бенатиҷа. усули хуберо ба кор овард вале ҳоло чунин усул албатта камтар самара медиҳад, чун рақиб ҳам нафаси тоза дорад ва қуввааш ҳоло басандагӣ мекунад ки хилофи ин ҳамла бошад. ва ҳаракати навбатӣ барои Баҳриддин Қурбонов самара мебахшад дар ҳоле ки фишори Сафиалу Назаров барои партоф кардан зиёд буд
ва ин дафъа ҳаракат барояш муваффақияти бузург овард ипон ва музаффарият дар ин набард роҳ мегирад ба даври дигар. Сафиялло Назаров акнун бинандаҳои азиз, акнун рақобати охиринро мушоҳида мекунем дар вазни то 55 кило дар марҳилаи дуюм. Дар рақобатҳои марҳилаи дуюм ду варзишгари дигар андари майдони рақобат мешаванд. Яке Абубакр Ғанизода, дигаре Исо Қодирзода. ва баъдан мегзарем ба набардҳо дар вазни дигар. дар доираи 16 вазн чемпионати, яъне мусобиқаи ҷоми осиёи наврасон сурат мегиранд. чорвазнӣ бо нувону духтарон барои рӯзи якум ва ҳамин шумора ва ҳамин тартиб дар рӯзи дуюм. яъне 8 вазн дар рӯзи аввал, 8 вазни дигар дар рӯзи дуюм. 4 вазн бачаҳо, 4 вазн духтарҳо. ҳаракат барои тамои наги камтар бо қувва кор кард варзишгар бо ҷудогии сафед. аз лиҳози техникӣ ҳам он қадар хуб роҳандозӣ нагардид ин усул. хуб Абубакр Ғанизода аз зери остин гирифт барои мавқеят аз боло таваҷҷӯҳ дошт, вале ҳаракати варзишгари хилати кабуд дошта барвақт шурӯъ шуд ва нақшаи Ғанизодаро яъне барбод дод. ба ҳамои навбатӣ усули Ғанизода, вале Исо Қодирзода инҷо барвақттар боз ҳам мавқеъ мегирад ва кораш хуб аст дар аксуламалҳо. усули хуби техникӣ метавонист инҷо анҷом биёбад аз ҷониби Исо Қодирзода, вале рақиб дарҳол бекор кард ин амалкардро. хӯйзаниҳои фиребо аз ҷониби Абубакр Ғанизода. ҳаракатро тез шурӯъ мекунад, вале ҳамон ҷараёнро камтар суръат мебахшад. аз ин лиҳоз буд ки ду маротиба дар аксуламал Қодирзода пешдастӣ кард ва маҳз дар ҳамон истилои тайминг, яъне ҳамон ҳолате ки саривақтӣ бояд кор бурд, муваффақ шуд ва имтиёзро дар навбати дуюм ба нафъи худ собит сохт. усули ба воситаи худ ин навбат бемақсад ё ин ки мақсаднок набуд. иқдом гирифт барои усул, аммо қавӣ роҳандозӣ накард. камтар аз 1 дақиқа вақт боқӣ мемонад.
ғанизодаро мебояд ҳаракатро бештар намояд. боз ҳам ҳамон усуле ки қаблтар бекор гардид аз ҷониби исо қодирзода, ин дафъа ҳам ғанизода ба кор мебарад. шояд аз дигар амалкард даст пеш мебурд. сонияҳои ба шумор барои анҷом ёфтани ин набард боқӣ мондаанд. як назар сӯи намолавҳа аз ҷониби ғанизода ки мебинад акнун хеле вақт кам мондааст ва бо тамоми қувва ҳаракатро зиёд мекунад. исо қодирзода як усулро ба кор бурд, таваккаломез ва вақтро гӯем ки ками дигар гузаронд. ба ҳамин бурди исо қодирзода дар ин давр ва ҳамаи рақобатҳо дар доираи яъне дар доираи даври дуюм дар ҳамин вазн то 55 кило интиҳо ёфтанд. баъд аз чанд лаҳза марҳилаи якашфинали ҳамин вазн оғоз мешавад. Katalya Vargas Uzbekistan Hazratli Mengniboy. Dar tatami do vazni 66 kg davranıyor. Binator o Safer Ajli Uzbekistan Asra Abduhamidov. Oshbokor mavjud qabul Ajli Tojikiston Salohiddin Sharipov. Dar tatami акнун вазни то 66 кило рақобатҳои даври дуюм шурӯъ мешаванд. асрор абдуҳамидов аз узбекистон аст. паҳлавони бо шарипов бо ҷудогии кабуд рӯи гирем омадааст. салоҳиддин шарипов ки даври аввал бар аҳмад мисаков зафар ёфт ва ин навбат дар рақобат бо паҳлавони узбекистонӣ нерӯ месанҷад. нафас кушода аст, бадан гарм аст, рақобати дуюм аст барои варзишгари нӯ. абдуҳамидов бошад рақобати аввали худро барпо мекунад. албатта нерӯсанҷии аввал фишоровар мешавад, вале дар аксуламал бибинед ки имтиёз ба даст овард варзишгари узбекистонӣ. дар комиката дар мавқеъгирӣ муваффақ шуд шарипов, вале боз абдуҳамидов ҳам аз поён хуб мавқеъияти муносиб дарёфт. фишор меорад шарипов, пеш меояд ва ин албатта
хуб аст. Ҳамин гуна ҳам бояд бошад, чун як имтиёз пеш аст рақиб. Партов ба усули воситаи худ хеле хуб омад аз ҷониби Шарипов, вале ҳадиақал китф расиш мехӯрд, пас боз ҳам имтиёзҳо баробар мешуданд. боло бошад Абдуҳамидов ҳамоно пешсаф аст дар ин набард. хеле фурсат кам аст ва лаҳзаҳои охир ҳам дар ин дидор боқӣ монданд. شانزده ثانیه دیگر وقت میماند و باز هم ورزشکاری ازبکستانی با همون امتیاز پیش صف است. انیختارش همون و پیش صف است. то ба охира мубориза мебарад варзишгари мо Салоҳиддин Шарипов, вале мутаассифона кор интиҳо ёфт барояш, нихтараш роҳ интиҳо ёфт барояш дар ин сабқатгоҳ. Uzbekistan, Asro Abduhamidov. Raqobat inobatlar e'lonisi marhilasi vazifasida judokor boshlig'i Safar Hajibek Tojikiston Muhammad Solih Sobirov va judokor boshlig'i Kabul Hajibek Tojikiston Ehson Salohiddin. рақобати навбатиро шоҳид мешавем. ҳамоно рақобат дар вазни 266 аст. албатта раунди нихтараш даври дуюми нерӯсанҷиҳо. исон мусозода бо варзишгар аз узбекистон. шурухон нурбоев рақобат дорад.
хурду бузург пиру барно дар нишаст ҷойҳо ба тамошои рақобатҳои варзишгарони наврас омаданд ки имрӯз насли нав бо рақобатҳои зебо ва бо матонати худ дар ин сабқатгоҳ ба кулли нафарон ва ихлосмандони риштаи ҷудо таъби накӯ мебахшанд ва акнун рақобат идома меёбад ба ҳамин нерӯсанҷӣ таваҷҷӯҳ меандозем. ракати нурбоев шоҳрух инҷо пешсаф мешавад. бо як вазари пешсаф аст шоҳрух нурбоев дар ин набард. бори дигар усул аз тариқи сари китф чуноне дар лаҳзаи қаблӣ ҳам ҳамин амалкардро нишон дод ва замин усул ҳам муваффақ гардид. як дақиқаи дигар вақт боқӣ мемонад то интиҳои набард. албатта варзишгари мо ҷараён мегирад барои посух гуфтан ба ин имтиёзи рақиб. ҳаракат идома меёбад дар партер. исо мусозода ҳаракатро давом медиҳад бо ҳамон фишоре ки дошт. рақиб аз ҳамла худро гурезонд ба хавле ва албатта ба ин сабаб оло муҷозот ҳам мегардад. инак боз ҳам ҳаракат барои партов тариқи усули сари китф аз ҷониби шоҳрух нурбоев. фосилагирӣ хуб нишон медиҳад исо мусозода, вале вақт хеле кам аст барои баробар намудани имтиёз, аммо мешавад. як кӯшиш, як ҳаракати муносиб метавонад муваффақ бигардонад. мутаассифона дар ин набард варзишгари мо муҷиб ба бохт шуд ва паҳлавони ӯзбекистонӣ шоҳрух нурбоев дар даври дигар бо варзишгар аз ӯзбекистон ду ҳамватананд дар ин майдони рақобат мешаванд дар даври як ҳаштфинал. бубинед, ин ҳамон амалкарде буд ки вазари овард барои шоҳрух нурбоев. куанишкалиев варзишгар аз
Қазоқистон Мирас Кванишкалиев муқобили варзишгар аз Узбекистон Амирхон Озодов. ҳаракати Озодов буд аз усули пушти по муваффақ шуд. ва паҳлавони қазоқистони ҳам аз назди Талибон баргашт. рақобат давом меёбад. боз ҳам ҳаракати Озодов усулро ба воситаи худ анҷом дод. акнун аз ҷо бархест. инҷо мате на ҳоло акнун мате бар сурат аз қапиш ва ё аз усули техникӣ дар замин берун кард худро варзишгари қазоқистонӣ. ва акнун боз ҳам аз ҳолати росто давом меёбад набард. боз ҳам дар вазъияти партере аз худ маҳорат нишон медиҳад Амирхон Озодов. бубинед чӣ гуна фишороварӣ мекунад паҳлавони ӯзбекистонӣ. як нафас, як лаҳза ҳам ба рақиб имкон намедиҳад. дар ҳоле ки дар аксулъамал як ишора барои тасмими анҷом додани усул кард варзишгар. тасмим гирифт ки усул анҷом медиҳад варзишгар аз Қазоқистон, аммо дарҳол қапиш кард Озодов ва дар вазъияти партерӣ боз ҳам корро давом дод. партоф барои усули сари китф Озодов хуб амал кард намуд. Кванишкалиев ин навбат ҳам кораш самара намедиҳад. усули ба корбурдаи Озодов боз ҳам аз пешсафии худ дарак медиҳад дар ин амалкард ва каме аз китф шояд осеби начандон ҷиддиам бардошта бошад. нороҳат аст, дард мекашад. ба ҳар сурат мардумнавор идома медиҳад рақобатро. ҳоло аҷмеи довар аз кишвари мо аст ва партофти навбатӣ Озодов. ин навбат ва зари ва ду имтиёз пеш аст Амирхон Озодов. латтиҳи даст
دیده می شود ولی فکر میکنم موقع کوانیشکالیف اینجا خوب است و اونقدر در داور نبود اصول تکنیکی در زمین اما به هر صورت پیشرفت است 2 امتیاز در جای دارد واقعا یک هنری فوق‌العاده نشان میدهد امیرخان اوزودов صرف نظر از اونه که از دست لط برداشت مردانوار ببینید دستی که یعنی کتفی که لط برداشته است احتیاط میکنه ولی باز هم قوی هنرنمایی میکند فشاروری کوانیشکالیف ولی نه در فشاروری رقیب حرکت نشان میدهد امیرخان اوزودов 50 ثانیه دیگر تا انتهای نبرد و مقاومت ورزشکار ازبکستانی در کاربری تکنیکی در زمین ثانیه های کم برای این نبرد دیده می شود و ورزشکاری قزاقستانی هر لحظه هر ثانیه هر فرصت امکانیت کمتر و کمتر برایش باقی میماند از اصول کمری خواست کار بگیرد کارش رنگ نگرفت حالا تنها نظارت و تنها مقاومت میکند ورزشکار ازبکستانی چند ثانیه دیگر باقی مانده است در همین وضعیت پارتری فکر میکنم که پیاده میشود 6 ثانیه به قول یک میجزنی همین مقدار وقت دیگر در همین نبرد باقی مانده است حتی اگر هنگاموار یک امتیاز هم بگیرد یا یوکو یا وزاری موفق نمیشود ورزشکار قزاقستانی صرف میگریزد و این برای شیدو هم ببخشد اما اونقدر جدی نیست در نبرد ظفر یافت راه سوی دور 1/8 فینال میگیرد امیرخان اوزودов جفتی دیگر محمودبک تیمیرов از ازبکستان مقابل سرداربek بهرامов تاجیکستانی سرداربek بهرامов даври аввал озод буд ва ин рақобати аввалини ӯ дар даври дуюм маҳсуб мешавад темиров бошад дар рақобати аввал варзишгари моро моҷиб ба бохт кард ва ҳоло акнун бо варзишгари дигари тоҷикистонӣ нерӯсанҷиро идома медиҳад партофт тариқи усули сари китф خوب هوا داد رقیب رو اما بهرامов بر محل مقاومت کرد و از دفاع خود درک داد حالا کنترل و نظارت در وضعیت تکنیکی ببینید که شاید انتظار نداشتیم شاید خودی بهرامov انتظار نداشت این حالت رو ولی اسیاکومی خیلی قوی است خیلی قوی است و فکر میکنم نقطه هم میابد این نبرد در همین سرگاه نه رها شد آفرین رها شد سرداربek بهرامov رها شد و همگی یک وزری نگاه داشت در وضعیت پارتری دوامی کار باز هم از صورت راستا ادامه میابد آفرین با سرداربek بهرامov همگی 6 ثانیه دیگر نقش بازی کرد
ва инҷо як партофти дигар хеле сазовор буд ва арзёбӣ ҳам арзёбӣ нагардид. на арзёбӣ гардид албатта онҷо юко дида шуд вале баъдтар дар намолавҳа имтиёзро бароварданд. акнун ду юко ва як вазари паҳлавони ӯзбекистонӣ маҳмудбек темировро пешсаф мегардонад дар ин набард. ғолиби ҷуфт бо варзишгари ӯзбекистонӣ амирхон озодов дар марҳилаи дигар набард анҷом медиҳад. партоф бо воситаи худ инҷо тамоин нагирифта мешуд аз ҷониби маҳмудбек темиров. акнун баҳромов ҳам фишороварӣ мекунад ва дар вазъияти партерӣ мавқеияти муносибро меҷӯяд. лек дарёфт накард. акнун боз ҳам аз ҳолати росто рақобат давом меёбад. 45 варзишгар барои роҳ ёфтан ба марҳилаҳои интиҳоӣ яъне ниҳоӣ аниқтараш ба марҳилаи медалгирӣ мубориза мебаранд дар вазни то 66 кило. дар ҳар вазн теъдоди зиёди варзишгарон дида мешавад. дар вазнҳое ки имрӯз сипарӣ мешаванд хеле довталабон ба қавле зиёд ҳастанд. боз як имтиёзи юко ин ҳам баъди 5 сонияи асеякоми ва 5 сонияи дигар лозим буд ки муваффақ шавад. маҳмудбек темиров ҳамин гуна ҳам шуд. бурди ӯ ва роҳи ӯ ба марҳилаи дигар ҳамвор мешавад. Татамидо ғолиб аз ҷумлаи Ӯзбекистон Маҳмудбек Темиров. такрори лаҳзаҳои диданӣ набарди қаблӣ бори дигар ба мо нишон дода мешавад ва мо андак мегузарем ба рақобати дигари ҳамин вазн дар марҳилаи дуюми нерӯсанҷиҳо. дар ҳолати техникии кор дар замин хубтар дурахшид варзишгари ӯзбекистонӣ ва қисмати зиёди ҳамун яъне бештар имтиёзҳоро дар махсусан мавқеияти кор дар замин ба даст овард. акнун ду тан аз паҳлавонони дигар андари майдони рақобат шуданд. яке аз ҷумҳурии ӯзбекистон, дигаре аз кишвари қазоқистон. бекзод юлдашев муқобили кабдешев бекдавлет. ҳоло ҳаракат пеш мебарад кабдешев бекдавлет. кор ба ҳолати дар замин идоракунӣ гузариш кард.
ва ҳамоно давом меёбад дар вазъияти партерӣ. акнун аз ҷо бархест. инҷо боз ҳам ба партер водор шуд. варзишгари ӯзбекистонӣ корбари бекдавлет кабдешов хеле хуб аст. барои усули буғӣ хеле ҳаракатҳоро ба ҷо овард, вале билохира муваффақ ҳам шуд. хуб, то ба охир мубориза бурд албатта ва муваффақ ҳам гардид. бекдавлет кабдешов акнун ба даври дигар роҳ меёбад ва хеле набарди хуб ҳам нишон дод, махсусан дар вазъияти партерӣ. бачаҳои яъне наврас дар ин сабқатгоҳ бештар дар усулҳои техникии замин, яъне дар вазъиятҳои партерӣ хеле ҳунари фавқулода нишон медиҳанд ва албатта ин хуб арзёбӣ мешавад. дӯстони азиз, рақобати навбатӣ дар даври дуюм ва ин навбат варзишгари мо бо паҳлавони ӯзбекистонӣ дидор анҷом медиҳад. аниқтараш Билол Неъматовро мебинем муқобили Ҷалолиддин Абриев дар даври аввал муваффақ шуд ва ҳоло рақобати дуюми хешро анҷом медиҳад. Билол Неъматов бошад зурозмоии нахусти худро дар ин сабқатгоҳ сипарӣ мекунад. яъне шурӯъ кард ва кораш хуб аст. идомаи кор дар вазъияти партерӣ ва боз ҳам мавқеъ меҷӯяд. он қадар мавқеъияти хуб ҳам ба даст меояд барои Неъматов. довар Мате гуфт идомаи кор аз ҳолати росто давом меёбад. ду дақиқаи вақти набард паси сар шуд ва ҳамоно имтиёзи аввал дида намешавад.
ҳам дар қабати аввал ва ҳам дар қабати дуюм корбариҳо хеле зиёд буданд, яъне ҳам дар ҳолати росто ва ҳам дар кор дар замин. ҳаракати навбати аз ҳалуки лав ва ё ҳалуки беруна барои варзишгари ӯзбекистонӣ самараи наовард. дар ҳолати омодабош қарор дошт Билол ва хуб гузашта кард. ҳучи Макикоми, ин чӣ амалкарди хубе буд дар иқтидори ҳунари Билол Нематов. фалоки дохила ва муваффақияти ӯ дар ҳамин усул имтиёзи юкро дар ҷайб мезанад ва давом медиҳад рақобатро мин ҳайси пешсаф. акнун рақиб фишороварӣ мекунад. панҷоҳ сонияи дигар. усули навбатӣ барои партовка воситаи худ анҷом дода шуд. Билол Нематов ҳаракатҳояш хубанд. боз ҳам иқдоми ҳаракат, яъне иқдоми ҳамла аз ҷониби ӯ буд. корро дар замин мехост ба партер бикашад. бо як эҳсосот нигоҳ мекунад рақобатро мураббии Абриев, чун акнун боз як юкои дигар барои варзишгари мо. хуб ҳунарнамоӣ дорад баростӣ ва кораш хеле мақсаднок роҳандозӣ гардида буд дар ин набард. инам боиси муваффақияти ӯст. роҳ сӯи даври дигар, яъне як ҳаштфинал барои варзишгари мо кушода мешавад. Билол Нематов бо паҳлавони қазоқистонӣ дар даври дигар зӯрозмоиро идома медиҳад. дар вазнҳои то 55 то 66 албатта хеле варзишгарон зиёд дида мешаванд. ин ҷумла дар вазни то 60 кило то 50 кило ҳам кам нестанд. ҳама ин вазнҳо беш аз 40 варзишгарро дар таркиб доранд. чун мегуфтем дар ҳамин 66 45 нафар номнавис шуданд. бештари иштирокчиён аз тоҷикистон ӯзбекистон маҳсуб меёбанд. ҳаракати варзишгари мо Гадоев инҷо Асрорқулов пешдастӣ кард дар ҳамла, варзишгари ӯзбекистонӣ ва паҳлавони мо аз боло корбарӣ мекунад Юнус. ҳолати техникӣ, усули буғи хуб буд барои дастро лад додан. акнун инҷо бисёр мавқеияти хубро касб кард ва таслим мешавад варзишгари мо. мутаассифона хеле корбарӣ хуб буд аз ҷониби Юнус Гадоев, вале Асрорқулов Далер билохира корро дар партер ранги дигар бахшид. аз усули буғӣ шурӯъ кард ба усули ладдиҳи даст.
расиду рақобатро интиҳо бахшид. خیلی قوی داشت دست رو و روح رو اکنون با سمت دیگر میگیرد. غالب همین جفت با پهلوانی ازبکستانی زور آزمایی میکند در دور یکش فینال. نقیب جان میرزویف روی گلیم است با یعقوب اسداللهیف. حرکت برای موقعیت از کمربند. کور با پارتر می رود. یعقوب اسداللهیف یک کوشش رو به خرج داد برای کوربری در زمین. حرکت نوبتی پای رو پیچش داد با پای رقیب ورزشکاری خلعت سفید داشته یعنی یونس اسداللهیف. معذرت یعقوب اسداللهیف. یونس گادویف قبلتر نیروسنجی داشت پیش از همین نبرد و حالا باشد یعقوب گادویف اسداللهیف. کور رو بیشتر در وضعیت پارتری میبینیم. از این طرفی کور، از این طرفی ملکه بیشتر یعنی در مشقگاه ها تمرین میکنند. البته حرکت های زیاد در پارتر همین رو خلاصه میدهند که یعنی بیشتر توجه دارند برای ملکه خود رو باز هم بیشتر یعنی خوبتر کردن در خط پایان یعنی در وضعیت های پارتری. اسداللهیف پیش صف است در نبرد با امتیاز. کور همونو در پارتر ادامه می‌یابد. در دوام نکرد و باز هم صورت راست و ادامه نیروسنجی رو مشاهده کمربند رو جویا بود دریافتم کرد ولی در حال میرزویف فشاروری رو زیادتر کرد و همواره خود را از موقعیت استوار رقیب هم بیرون ساخت. این دفعه نقطه همون پیچشی پای زیاد بود و همین اصول رو چند مرتبه پیگیری میکرد اسداللهیف و بالاخره به مقصد رسید. راه رو کشد به دور دیگر. اکنون یعقوب اسداللهیف با دلیر اسرارقولوف در دور دیگر یعنی در یکش فینال
дидор анҷом медиҳад. رقابت نوبتی در کتاب‌خانه در رسایی وزنی 55 کیلوگرم جلوتر با جلوگیری سفید از جمهوری تاجیکستان ابوبکر خودروی و جلوتر با سفید از جمهوری ازبکستان المسجون زاکیرov. рақобатҳои даври сеюми мардили муқаддамотӣ вазни то 55 кило шурӯъ мешаванд. дар ҳамин гилем паҳлавонон яке аз узбекистон дигаре аз тоҷикистон ба набард баромаданд. фишоровари зоҳиров аст баъд аз имтиёзи рақиб корро акнун дучанд мекунад. абубакр худоиев абубакр шидо гирифт ва акнун дигар бора дастбагиребон мешаванд. дар коммуниката барои мавқеият талош меварзанд. зоҳиров улмасҷон ҳаракатро идома медиҳад барои баробар намудани имтиёз. ҳаракати пай дар пайи зоҳиров ва абубакр худоиев мавқеияти хуб дошт, аммо мутаассифона аз майдон берун гаштанд. абубакр худоиев имтиёзи дигарро ба даст овард. боз як усули анҷомдодаи ӯ самара бахшид. бо тафаккур хуб кор мекунад абубакр, дар ҳоле ки фишороварии рақиб пай дар пай мешавад, аммо ба ҳар сурат таҳаммул мекунад ва баръакс боз лаҳзаҳоеро созмон медиҳад ки имтиёз ба даст биёрад. ҳоло мураббӣ абубакр худоиев бар он назар аст ки бозбинӣ шавад лаҳзае ки қаблтар ба вуқӯъ пайваст ва рақиб имтиёз ба даст овард. чуноне мегуфтем бо тафаккур хуб кор мекунад ва ҳар лаҳзаро хуб нигоҳ ҳам мекунад ва пайгирӣ ҳам мекунад. инчунин назорати воқеан ба маврид дорад
ва бубинед ки дар як пойзанӣ ки мувозинати рақиб халалдор буд, як шона ба замин овард. Як шона ба замин овард рақибро. бо имтиёзи ва заре акнун боз ҳам муваффақияти худро устувортар месозад дар ин сабқат. воло ба паҳлавони мо кӯмаки табибон лозим омад. ман аз коргардон хоҳиш мекунам ки лаҳзаи қаблие ки хеле зебо буд, муаллигар агар имконият бошад ба мо нишон дода шавад. воқеан бубинед ҳамон истилое ки тайминг ном мебаранд, яъне дар фурсат ва дар лаҳзаи лозима кор кардан рост меояд ба ҳамин амалкарди паҳлавони мо. хурду бузург, чуноне гуфтем, дар нишастҷойҳо ҳузур доранд ва рақобатҳои ибратбахшу диданиро аз наздик тамошо мекунанд, илҳом мегиранд. насли нав албатта бахусус илҳом гирандаи ҳамин рақобатҳо мешаванд ва идомадиҳандаи кори паҳлавононе ки имрӯзу фарду дар рӯи гилемҳои бонуфузи ҷудо ҳунарнамоӣ мекунанд ва ин заминаи бисёр хуб ҳам фароҳам меорад барои ояндаи насле ки ҳоло аз варзиш танҳо илҳом мегиранд, танҳо диди худро мукаммал месозанд ва албатта ин ҳама илҳому ангеза дилгармиро ба вуқӯъ мепайвандад ва оянда боз паҳлавонони номовар, паҳлавонони шуҷои меҳан, идомадиҳандаи кори имрӯзаи варзишгароне ки дар майдонҳои мухталиф Тоҷикистонро намояндагӣ мекунанд, муаррифӣ мекунанд, идомадиҳандаи кори инҳо хоҳанд буд. ҳама таъбиболида доранд, ҳама ҳаловат мебаранд аз сабқатҳое ки дар ин майдонҳо, дар ин гилемҳо ба назар мерасанд. хуб, акнун Абубакр Худоиев бардашт аз назди табибон, рақобат давом ёбад. 25 сонияи дигар вақт аст дар ҳамин зурозмоӣ ва боз як пойзани дигар ва муқовимати навбатӣ Абубакр Худоиев алайҳи ҳамлаҳои рақиб. камтарин сонияҳо то интиҳои вақт. як юкои дигар барои паҳлавони ӯзбекистонӣ ва варзишгари мо Абубакр Худоиев ба даври дигари нерӯсанҷиҳо ба як чорфинал. Абубакр Худоиев акнун чуноне гуфтем ба як чорфинал рафт. рақобати навбатӣ дар вазни то 55 кило дар ҳамин марҳила барои роҳ ёфтан ба як чорфинал барпо мешавад. Абдураҳмонов, Оятулло
варзишгар аз кишвари мо бо ҷудогии сафед. муқобили рақиб аз узбекистон аст асадбек раҷабов. ғолиби ҷуфт бо абубакр худоиев дар марҳилаи якчорфиналӣ нерӯсанҷӣ мекунад. ҳаракат барои партов ба воситаи худ аз ҷониби раҷабов. асадбек по пеш бурд барои ҳалоки дохила, вале қавӣ истодааст дар ҳолати мавқеъ гирифтааш оятулло абдураҳмонов. усули камариро метавонист ба кор бибарад варзишгари мо, вале мавқеиятро боз ҳам дигар кард. акнун узбекистонӣ аз ҳалоки дохила по пеш бурд. боз ҳам ҳаракат дар вазъияти партери, аммо онқадар зиёд тӯл накашид. як лаҳза меги. ҳаракати навбатӣ оятулло абдураҳмонов аз ҳар ҳолат кӯшиши анҷом додани усулро мекунад. усули фиребо аз пеш нишон дод ва аз пушти по мавқеиятро ихтиёр гирифт, вале оятулло абдураҳмонов посухи вазнинтар дод ва имтиёзро дар ҷайб зад. юко барои паҳлавони мо. як дақиқаи дигар вақт боқӣ мемонад. фишорҳои рақиб зиёд мешаванд. дар ин айём абдураҳмонов низ дар ҳолати омодабош қарор дорад то ин ки ҳар лаҳзаро бо муваффақият ва ба нафъи худ собит бисозад. боз ҳам ҳаракати фиребо аз ҷониби раҷабов. ин навбат ҳам гузашта кард абдураҳмонов. ин ҳолатро ба қавле намегузаранд ин гуна фиребҳо, ин гуна ҳаракатҳо ба абдураҳмонов. ӯ хонда кардааст тарзу услуби кори рақибро. ва бо як ангеза идома медиҳад рақобатро. як назар ба табло ва идомаи муқовимат. тамом. ба ҳамин вақт анҷом ёфт ба марҳилаи якчор финал меравад. абдураҳмонов. Татамия волейбол чемпионати Тоҷикистон Азарбек Меликбоев. ва бо абубакр худоиев дар даври дигар рақобат анҷом медиҳад. ду тан аз паҳлавонони мо дар якчорфинал акнун барои рақобат ба ҳам меоянд. Рақобати навбати дар Татамия домо бо ҷуноби сафеда ҷумҳурии Ӯзбекистон Дигора Сафарова.
ибраҳим талибов варзишгар аз кишвари озарбойҷон бо паҳлавон аз ӯзбекистон рустамбек сокидиков бале сокидиков рустамбек бо ҷудогии сафед аст. ҳоло ҳаракати талибовро дидем барои усули сари китф. موقعیت از جانب سوکیدیکوف پایزنی طالیبوف و در حال حرکت برای پرتاب واسطه خود را انجام داد. پایزنی‌ها از داخل سوکیدیکوف نشان می‌دهد همواره فشارآوری هم کرد ولی طالیبوف در حال حرکت رو خود یعنی جلوی کار رو خود به دست گرفت و حرکت پیش آورد برای زمین آوردن رقیب. حالا باشد رستمبек سوکیدیکوف از بالا کاربری میکند در وضعیت پارتری در دوام نکرد. دوار ماته گفت اکنون رقابت بود هم از حالت رستو دوام می‌یابد. باز هم ادامه کار در وضعیت پارتری. حرکت رو سوکیدیکوف نشان می‌دهد. تو بیش میشود یا نه؟ فکر میکنم نه، چون فشار از بالا خیلی خوب است. نیاز اسمتبеков دوار از کشور ما این رقابت رو حکمی دارد و خلالدار کرد این حالت رو، چون در پارتر اونقدر دیگر کار معنایی نمیکرد. از این لحاظ رقیبان هر دو باز از جا برخستند. ادامه کار از حالت رستو. حرکت برای پرتافت سر کتف همون خوب انجام دادن نشد از جانب سوکیدیکوف، در حالی که همین اسلوب را چند بار به کار بردنی بود. ادامه حرکت. موقعیت استوار طالیبوف نزدیک بود برای زمین آوردن رقیب. خیلی جسورانه زورآزمایی دارد ورزشکار ازبکستانی. در این برابر باز طالیبوف هم سر به تسلیم نمیارد. خوب مقاومت دارد در حمله های رقیب و یک و یک خود نیز اصول های گوناگون رو جهت زمین آوردن رقیب به کار میبرند. دست پیش برد طالیبوف، از پشت گریبان موقع استوار گرفت، از پا افتونید. نیاز اسمتبеков داوری ما
хуб назорат мебарад ин рақобатро. машварати доварон инҷо партофти соқидиков фикр мекунам бори дигар бозбинӣ шуда истодааст, чун наздик буд ба имтиёз. аз зовияе ки мо нигоҳ доштем дуртар буд, аммо фикр мекунам боз ҳам бозбинии доварон ин аз адолату шаффофияти кори онҳо дарак медиҳад. мо низ дигар бора назар меандозем ба ҳамин ҳаракат. ба ҳар сурат идомаи кор соқидиков имтиёз мегирад дар ҳаракати қаблие ки дошт ва дар охирин фурсатҳо бубинед ки чӣ гуна рақобатро ба самти худ кашид ва муваффақиятро насиб гардид. дӯстони азиз, Некрус Саторов будам бо шумо тӯли ин лаҳзаҳо ва идомаи рақобатҳо дар пешниҳоди ҳамкорам Ғолибшо Мирзозода. бо шабакаи варзиш бимонед. идомаи рақобатҳои марҳилаи ҳаштякниҳоӣ ҳамакнун варзишгари ё худ ҷудокори ҷавони мо Раҳимов бо ҷудогии сафед ва паҳлавони ӯзбекистонӣ Атоқулов бо ҷудогии кабуд идомаи нерӯсанҷиҳоро мо бо шарҳи пурра бари шумо пешниҳод мекунем. ҳамакнун барои касби имтиёз ва дарёфти мавқеият ҳарду ҷудокор талош доранд ва то ҳол ягон аз ин паҳлавонон барои касби имтиёз муваффақ намешаванд. ва ин ҷо мураббӣ ҳам барои ҷудокорон маслиҳатҳои худро медиҳанд ва мебинем ки то куҷо он машваратҳо барои ин ҷудокорон кӯмак мекунад. боз доштан ин ҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ хост бо усули ҳамон томои наге партоф кунад, аммо ба ин кор муваффақ нашуд. хуб, боз ин ҷо имтиёзи юккоро довар ишора мекунад ва ин ҳам бошад ба нафъи паҳлавони ӯзбекистонӣ. талоши ҷудокорон баҳри боз ҳам тақвияти кори худ ва имтиёзҳои дигар. албатта ин ҷо ҳарду паҳлавон барои касби имтиёз ва мавқеияти дурустро пайдо кардан ва партоф намудани ҳариф талош варзида истоданд. албатта то ин марҳила кори ҷудокори ӯзбекистонӣ Атоқулов беҳтар аст аз рӯи натиҷа ҳам, аммо бояд ки паҳлавони мо дар ин ҷо аз кору маҳорати худ дарак бидиҳад ва ҳадди аққал барои баробар кардани ҳисоб ё натиҷа ва боз ҳам фишор ва амалкардҳои пайдарҳами Атоқулов паҳлавони ӯзбекистониро мо ин ҷо мушоҳида мекунем ва кӯшиш мекунад ки чӣ дар ҳолати росто ва чӣ дар ҳолати кор дар замин барои касби имтиёз талош варзад.
боз ҳам ҳамон мураббӣ барои чӣ хел гӯштин гирифтан ва чӣ тарз дарёфти мавқеият ва партов кӯмак мекунад ва ин ҳам бошад боз ҳам фишорҳои Атокуловро мо мушоҳида мекунем. зиёда аз 1 дақиқаи дигар вақт мондааст ва инҷо ҳатто мо аз минбари мухлисон ҳам мебинем ки барои паҳлавони мо машваратҳо аз ҷониби мухлисон ва ё худ ҳамон наздикони ин паҳлавон дода мешавад. хуб, ҳолати буғӣ кардан ба ин кор албатта паҳлавони ӯзбекистонӣ муваффақ нашуд. аммо бояд инҷо баръакси кор мо бояд инҷо паҳлавони мо бояд ки фаъол бошад, аз худ дарак бидиҳад ва барои касби имтиёз талош варзад. инҷо довар чӣ ишора мекунад? то ҳол имтиёзе нест. шояд ки ин ҳолатро доварони ки дар такрор истоданд наворҳои сӯзкардашуда ва онҳоро бубинанду хулосаи ниҳоиро бароранд. вале инҷо имтиёзи юкои навбатӣ барои паҳлавони ӯзбекистонӣ нишон дода мешавад ва бо бартарии 2 юко ҳамакнун Атокилов ба пеш мебарояд. бале, инҷо буд имтиёз аз он диде ки мо ҳам ва мушоҳида кардем. хуб, акнун интизор мешавем қарори ниҳоии доваронро. инҷо юко яъне ки бекор карда мешавад ва имтиёзи вазари нишон медиҳад. акнун барои паҳлавони мо инҷо ягона роҳ ин ҳамон ба қавли риск аст ва бояд ки бештар ба фишор гузарад. албатта ки барои ӯ ин чиз хатари зиёдро ворид мекунад, яъне меорад, чунки дар ҳолати ба фишор гузаштану каме саросемаҳол шудан барои рақиб ҳам имконият зиёдтар мешавад. аммо ба ҳар ҳол бояд ки фаъол бошад ва пайи касби имтиёз талош варзад. довар инҷо ишора мекунад ки ба ман гӯш бидеҳ, чун дар ин сонияҳое ки паҳлавони мо акнун дучори бохт мешавад, мекушад ки бештар ба фишор гузарад. аммо чӣ суд? инҷо кор, маҳорат ва фаъолии бештари ҷудокори ӯзбекистонӣ буд ки тавонист ӯро ба марҳилаи 4 як ниҳоӣ барад. бале, инҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ Атокулов акнун ба марҳилаи баъдӣ меравад. идомаи нерӯсанҷиҳо боз ҳам паҳлавони мо ва боз ҳам паҳлавони ӯзбекистонӣ дар ин вазн идомаи нерӯсанҷиҳоро бошад мо ҳам ба шумо шаҳр медиҳем. албатта инҷо паҳлавони бо ҷудогии сафед Қосимов Исомуддин
ва паҳлавони бо яктаки ва ё худ ҷудогии кабуд паҳлавони ӯзбекистонӣ Шорух Иномиддинов инҷо аз сабаби каме аз лабони варзишгари ҷудокори мо каме хуншор шудан довар барои назди табибон рафтан ӯро иҷозат медиҳад ва баъд аз дидан ва дубора метавонад ки ҷудокори мо нерӯсанҷиро идома бахшад. вақт зиёд аст барои ҳарду ва ин лаҳзаҳои дақиқаи аввали нерӯсанҷӣ буд ки ҳоло ҳам идома дорад. то ба инҷо албатта ки ҳунару маҳорати ҳарду ҳам шоиста аст ва мебинем ки натиҷа чӣ гуна мешавад. мухлисон албатта ки зиёд ҳастанд дар имрӯзи сабқатҳо ва мебинем ки паҳлавонҳон ҳам баҳри тамошои рақобатҳо аз минбари мухлисон идомаи рақобатҳоро мушоҳида мекунанд. ин ҳам мухлисони тоҷик аст ки бо парчамҳои дасти худ аз ҳузури худашон дарак медиҳанд. албатта бонуҳо ҳам дар ин ҷо баҳри дастгирӣ баҳри ҳаводории ҷудокорони тоҷик ҳузур пайдо карданд ва чӣ тавре мебинем гулдухтарони мо низ баҳри иштирок дар ин чорабинии муҳим ва дастгирии паҳлавонон ҳузур оварданд. идомаи нерӯсанҷӣ паҳлавонони ӯзбекистонӣ Иномиддинов ва паҳлавони мо Қосимов Исомиддин ва инҷо партофти Қосимов паҳлавони мо чаро ба инобат гирифта нашуд. албатта шояд каме ист буд дар ҳамон лаҳзаҳо. аз ҳамин сабаб довар инро ба инобат нагирифт ва ҳатто аз доварони вар низ ягон муроҷиат нашуд. хуб, акнун бояд ки паҳлавонон баҳри касби имтиёз талошҳои худашонро бештар кунанд ва ҳарду баҳри касби имтиёз талош мекунанд ва ин партофте ки буд албатта бе ягон натиҷа анҷом ёфт. аммо ҳоло ҳам бале инҷо партофт иҷро шуд, аммо ба он тавре ки бояд натиҷае меовард ва якам корро дар ин самт беҳтар мекард, ба он шакл хотима наёфт. боз ҳам аз ҳолати росто паҳлавонон баҳри дарёфти мавқеият ва партофт ва инҷо як ҳолате буд ки аз ҳамон ҳалоки даруна партофт иҷро шавад, аммо на, инҷо боз ҳам талошҳои пайвастаи ҷудокори мо буд, аммо инҷо аз як имконият ва аз як ҳолате ки каме фориғбол шуд ҷудокори мо паҳлавони ӯзбекистонӣ тавонист ки имтиёзи азариро бале ба даст биёрад. сараввал довар юко баҳогузорӣ кард, аммо баъдан ин бекор карда шуд ва имтиёзи вазари баҳогузорӣ гардид. воқеан ҳам он партофт ба вазари шабоҳати бештар дошт.
боз ҳам пайи мавқеияти дуруст паҳлавони ӯзбекистонӣ талош мекунад. акнун аз ин ҳолат ва дар аввал юко, аммо метавонад ки паҳлавони мо корро беҳтар созад ва дар ҳолати лат додани даст ба натиҷаи шоиста даст ёбад, аммо кор ин тавр сурат намегирад. вақт ҳаст баҳри баробар кардани имтиёз ва ё беҳтар кардани кор дар ин самт. аммо аз он ҳама заҳмату талошҳо ва омӯхтанҳои пештар ин кор мешавад дар амал татбиқ. бале, агар бо ҳамроҳи мураббӣ дар машқҳои чӣ аз лиҳози инфиродӣ ва чӣ дастаҷамъӣ корро ҷиддитар дида бошанд, пас дар ин гуна лаҳзаҳо ҳамон машқу тамринҳои пешакӣ метавонад ки кӯмак кунад. бале, боз ҳам партофт, аммо бенатиҷа. инҷо боз партофти навбатӣ. албатта инҷо дар аввал паҳлавони ӯзбекистонӣ аввалин шуда усули худро анҷом дод, аммо боз ҳам имконият. бале, аммо на. акнун инҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ иномҷонов тавонист ки роҳи худро ба даври 4-1 ниҳоӣ ҳамвор намояд. ҳарчанд талошҳо буд дар сонияҳои охир паҳлавони мо ба фишор гузашт, аммо кор ба дигар чиз анҷом ёфт. Давни се вазни 55 кг. Ҷудокор бо ҷудоги сафед аз ҷумлаи Ӯзбекистон Азамат Собиров. ҳамон ҳолатҳои такрорӣ пешниҳоди мо мегарданд ва акнун мегузарем ба рақобати дигар дар вазни то 55 килограмм. марҳилаи ҳамон 8-1 ниҳоӣ ҳоло ҳам идома дорад. ҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ бо ҷудогии сафед Собиров Азамат ва паҳлавони дигар бо ҷудогии кабуд паҳлавони қазоқистонӣ Кулбаев Муслим. акнун идомаи нерӯсанҷиҳо бо иштироки ин ду паҳлавонро мо тамошо мекунем. ҳар ду ҷудокор то ҳол талош доранд ва баҳри касби имтиёз, аммо ҳеҷ кадом то ҳол муваффақ намешавад. довар ҳам ин ҷо рақобатро боз медорад ва акнун паҳлавонон аз ҳолати росто боз нерӯсанҷиро идома мебахшанд. ин ҷо мехоҳад ки паҳлавони ӯзбекистонӣ бештар ба ҳуҷум гузарад ва ягон усулу ягон партофтро иҷро кунад, аммо то ҳол муваффақ намешавад. ва ин ҷо ҳамон беҳтар гӯштин гирифтан ва амалҳои пайдарҳами ҷудокори қазоқистонӣ ба он оварда расид ки рақиби ӯ бо баргаи зард ҷазо гирад. бале, акнун боз ҳам ҳамон усуле ки пештар аз ҳамин гуна шева кор мегирифт ва ин бор
ҳамакнун каме ҳам бошад Азамат Собиров аз огаҳӣ пайдо кард ки бо чӣ шева ҳариф гӯштин мегирад ва бояд ки чӣ корро бар хилофи ё бар зидди он усулҳо иҷро кунад. довар идома мебахшад ба нерӯсанҷӣ ва мебинем боз ҳам ҳолати мавқеият пайдо кардан ва як ҳалоки даруна паҳлавони ӯзбекистон як талош кард, аммо то ба охир натавонист ки онро идома бахшад ва мебинем ки довари ва ё худ мураббӣ аниқтараш мураббӣ ба паҳлавони қазоқистонӣ машваратҳои хосаи худро медиҳад ки чӣ гуна бояд пайи ислоҳи камбудӣ ва чӣ гуна гӯштин гирифтан ҳамакнун ҳарду ҷудокор то ҳол муборизаро идома медиҳанд. Собиров акнун бо як юко ба пеш мегузарад ва метавонад ки боз ҳам корро ранги дигар бахшад. мо фишорҳо ва амалкардҳои бештари паҳлавони қазоқистониро дидем, аммо аз як ҳолате ки ба миён омад тавонист ки Собиров дуруст истифода намояд ва соҳиби имтиёзи юко шавад. акнун идомаи нерӯсанҷиро паҳлавони қазоқистонӣ ки ҳоло бисёр ба фишор гузаштааст ва мехоҳад ки корро беҳтар созад, аммо то ин лаҳзаҳо муваффақ намешавад. Камтар аз 1 дақиқа мондааст то анҷоми вақти асосӣ ва аз рӯи натиҷа ва имтиёзҳо паҳлавони ӯзбекистонӣ Азамат Собиров пешгом аст. вале аз гиребони Собиров доштааст, аммо аз бояд ки амал эҷро кунад ва аз ин нигоҳ ӯ мехост ки як ҳалуки дарунаро ба кор барад, аммо ба ин ҳам муваффақ нашуд. پنج ثانیه و البته در اینجا باید که پای خود را از میان پایهای رقیب بیرون میکرد، اما همین یک یوکو برای بسنده بود و اکنون میتواند که به مرحله دیگر راهش را هموار نماید. یک امتیاز یوکو بسندگی کرد که Азамат Собиров ба даври чорякниҳоӣ роҳи худро ҳамвор намояд. در tatami davre seyum judokor bo judogi safed az Tojikiston Салмон Тилозод бо ҷудогии сафед паҳлавони тоҷикистонӣ ва рақиби ӯ Холмуратов бо ҷудогии кабуд акнун нерӯсанҷиҳоро идома мебахшанд ва ин ҷо имконият ва чӣ гуна
хост паҳлавони мо партофт иҷро кунад, аммо инҷо дифои хуби рақиб нагузошт ки то ба охир он ҳолат ба имтиёз оварда расонад. боз аз сари нав албатта бояд бо як усули нав, шеваи нав ва корро беҳтар кунад дар ин самт паҳлавони мо. ҳарду бисёр саросимаҳол гӯштин мегиранд ва ин метавонад ки барои яке хатар ва барои яке дигар корро беҳтар созад. акнун инҷо мавқеият барои аз ҳалуки беруна ва инҷо аз камар доштани ҳариф барои паҳлавони мо каме хатаровар аст. Аммо инҷо довар ҳам нерӯсанҷиро боз медорад. боз ҳам мавқеият ва инҷо як партофт ва албатта дар ин миён ист буд ва фикр намекунад дар ин ҷо имтиёзе бошад ва дар ҳолати кор дар замин ва инҷо муваффақ намешавад паҳлавони мо. боз ҳам идомаи нерӯсанҷиро довар мехоҳад ки давом ёбад. акнун ҳарду аз ҳамон шеваи худ доштанд, аммо ҳар кадом метавонад ки усуле анҷом диҳад. аз сабаби инҷо каме ақибнишинӣ ва ё худ гурехтан аз партофти ҳариф ва тиллозода ҷудокори мо баргаи зард аз ҷониби довар нишон дода мешавад. акнун боз довар ин ҳолатро шояд ки дида барояд ва боз ҳам барои камфаъолӣ ва гӯшти нагирифтани ҳарду довар корти ва ё худ баргаи зарди дуюмро ба паҳлавони мо ва баргаи аввали зардро ба паҳлавони ӯзбекистонӣ нишон медиҳад. акнун хатар барои паҳлавони мо бештар гардид аз рӯи ин баргаҳои зард ва бояд ки паҳлавони мо бисёр боэҳтиёт кор гирад. бале, бояд эҳтиёт кард ва пай мавқеияти дуруст тамаркуз ва хулосаву партофро бояд иҷро кард. инҷо боз ҳам ҳамон камфаъолӣ ва гӯшти нагирифтан ба ин оварда мерасонад ки паҳлавони мо аз идомаи нерӯсанҷиҳои марҳилаи ҳаштякниҳоӣ бенасиб монад ва сеюмин баргаи зард ё ва ё худ ҳамон шидо паҳлавони ӯзбекистониро ба марҳилаи чорякниҳоӣ роҳашро ҳамвор мекунад.
албатта дар ин рақобат мо ягон партофти ҷолиб ва ё худ ягон амалкарди зебое ки таъби моро боз болотар мекард ва надидем. хуб боз ҳам мо дар вазни то 55 килограмм инҷо сабқатҳоро идома мебахшем. ду паҳлавони мо акнун баҳри роҳхат пайдо кардан ба марҳилаи чорякниҳоӣ талош меварзанд. инҷо Сафияллоҳ Назаров бо ҷудогии сафед ва бо ҷудогии кабуд бошад. Қодирзода Исо ҳар ду баҳри касби имтиёз ва роҳхат пайдо кардан ба марҳилаи баъдӣ акнун талош меварзанд. албатта аз як ҷониб хуб аст ки ду паҳлавони мо ба ин марҳила роҳ ёфтанд ва барои мо имконият бештар мешавад ки баҳри роҳхат пайдо кардан ба марҳилаҳои ниҳоӣ зиёдтар гардад. инҷо Сафияллоҳ Назаров албатта ба мушоҳида мерасад бештар фаъолтар аст ва аз лиҳози техникӣ ҳам ки тавре ки то ба ин марҳила мо мушоҳида кардем кораш беҳтар аст ва инҷо довар аввалин баргаи зардро ба Қодирзода Исо нишон медиҳад. хуб боз ҳам ҳамон ҳолати гӯшти нагирифтан ба ҳар ду довар боз баргаи зардро нишон медиҳад. албатта барои наврасон дар чунин сабқатҳо мо наметавонем он чизҳои партофтҳои зебову бо як сабки хубро талаб кунем, аммо то ҷое бояд ки ин варзишгарон худро тавонанд ки ба таври шоиста нишон диҳанд, чунки дар ҳузури мухлисон ва дар ҳузури ин қадар бинандаву ин қадар нафароне ки баҳри дастгирии онҳо ба ин варзишгоҳ омаданд бояд ки кори худро беҳтар созанд, чунки ҳаводорон ин кори зиёдро барои ангезаи онҳо анҷом медиҳанд ва ин чизро бояд ки ҳар варзишгар ҳам эҳсос кунад ва дар ин баробар кори худро ба таври беҳтар ва хубтар ба намоиш гузорад. бале, чӣ тавре ки мо ишора кардем. акнун баҳри боз ҳам мавқеият пайдо кардан ҷудокорони мо талош меварзанд ва то ба ин марҳила ва то ба ин замон ягоне аз ин паҳлавонон наметавонанд имтиёзеро соҳиб шаванд. инҷо Қодирзода Исо баҳри анҷоми усул якчанд бор талош варзид, аммо ба ин муваффақ нашуд.
камтар аз 40 сония мондааст, аммо ин ҷо фикр мекунам, ки ҳамон Шидо корро дар ин сабқат низ ҳаллу фасл мекунад. бале, аз сабаби гӯшти нагирифтани ҳарду паҳлавон ва ин ҳам ғолибият барои паҳлавони бо ҷудогии сафед Сафиялло Назаров анҷом меёбад. бале, воқеан ҳам мо дар ин рақобат ҳам ягон амалкарди зебо, ягон партофти ки хуб бошад ва ба ягон имтиёз анҷом ёбадро надидем. акнун боз паҳлавонони ӯзбекистонӣ дар ин марҳила рақобатро идома мебахшанд. хуб, мегузарем ба ин вазни 66 килограмм, ки он ҷо акнун марҳилаи ҳаштякниҳоӣ идома дорад. ин ҷо Норбоев Шорух бо яктаки ва ё худ ҷудогии кабуд акнун идома нерӯсанҷиҳоро мо бо иштироки ду тан аз ҷудокорони ӯзбекистонӣ мушоҳида мекунем. Абдухамитов Асрор бо ҷудогии сафед ин ҷо талош дорад, аммо ҳоло муваффақ намешавад. дар ҳолати росто боз баъри дарёфти мавқеият ҳарду талош варзида истоданд ва ин ҷо як амалкарди Норбоев буд, ки ба ягон имтиёз анҷом наёфт ва баръакс ин ҷо аз ин ҳолат Абдухамитов корро беҳтар анҷом дода истодааст. аммо на, довар ин ҷо рақобатро боз медорад ва акнун ҳарду ҷудокор идомаи нерӯсанҷиҳоро аз ҳолати росто идома мебахшанд. ин ҷо гӯшти нагирифтан барои ҳарду ҷудокор ва довар ҳам инро хуб пайхас намуд ва ба ҳарду шидо нишон дод. акнун ҳардуро шидоҳо таҳдид мекунад, ки аз идомаи нерӯсанҷиҳо хориҷ шаванд. ба ин хотир бояд, ки ин ҷудокорон корро беҳтар кунанд. зиёда аз 1 дақиқаи дигар вақт ҳаст ва метавонанд, ки яке аз як ҳолати ба амал омада имтиёзеро соҳиб шавад. аз ин хотир барои ҳарду қариб ки имконият як аст ва каме фаъолӣ ва каме беҳтар гӯштин гирифтани ин ҷудокорон метавонад, ки роҳи онҳоро ба марҳилаи баъдӣ ҳамвор намояд.
ва инҷо як амалкарди зебои Абдуҳамидовро дидем, ки бидуни имтиёз анҷом ёфт. аммо дар сурати боз ҳам аз чунин амалкардҳоро иҷро кардан ва фаъол будан метавонад, ки роҳи ӯро барои идомаи нерӯсанҷиҳо хубтару беҳтар созад. бале, чизе ки мо қабл ишора кардем, ҳамон шидоҳо ва фаъолии бештари Абдуҳамидов дар сонияҳои охири нерӯсанҷӣ тавонист, ки кори ӯро беҳтар намояд ва роҳашро ба даври 4 ниҳоӣ ҳамвор созад. акнун боз дар вазни то 66 килограмм миёни мардон ду паҳлавони ӯзбекистониро мо мушоҳида мекунем. бо яктаки кабуд Темиров ва Темиров Маҳмудбек ва бо ҷудогии сафед Амирхон Озодов, ҳарду бисёр аз шеваи хоси худ, яъне аз амалкардҳо ва пай фишори зуд мегузаранд ва ҳоло ҳам натиҷа он гунае нест, ки ба нафъи яке аз онҳо бошад. акнун ҳолати кумиката ё худ ҳамон дарёфти мавқеият барои ҳарду паҳлавон ва аз сабаби ки ҳарду начандон куштини хуб мегиранд, довар ба ҳарду ҷазо медиҳад. шояд онҳо бедор шаванд ва ҳис кунанд, ки метавонад ин гуна гӯштин гирифтан барояшон ҳолати пушаймониро ба бор биёрад. аз ин хотир мо ҳам интизорем, ки дар идомаи нерӯсанҷиҳои ин ҷуфт ягон партоф ё амалкарди зебоеро бубинем, ки мухлисон низ ин ҷонро интизоранд. дар ҳолати росто акнун ҳарду варзишгар кӯшиш карда истоданд, ки мавқеияте пайдо созанд. зиёда аз 1 дақиқаи дигар вақт ҳаст ва бояд, ки аз фаъолии худ ин ҷудокорон дарак бидиҳанд. инҷо партофти хуби Темировро ки ба вазари анҷом ёфт. бале, аз як мавқеияти бисёр хуб ҳарифро ба пушт овард ва тавонист, ки ин имтиёзро ба даст биёрад. имтиёзи вазари ҳам метавонад, ки барои ӯ басандагӣ кунад, ки ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёбад. аммо бояд, ки фориғбол нашавад ва ин имтиёзро ҳифз созад.
довар рақобатро боз медорад. албатта вақтам камтар мемонад ва инҷо паҳлавони бо ҷудогии сафед алиҷон амирхон озодов бештар баҳри дарёфти мавқеият ва амали имтиёзнок талош варзида истодааст. Аммо на, инҷо аз ҳамон тарзи нодурусти доштаи ӯ довар баргаи дуюми зардро ба ӯ нишон медиҳад ва кӯшиш мекунад ки фаъол бошад, аммо на, кораш то ба ин марҳила бенатиҷа аст. лаҳзаҳои ба шумор боқӣ мондааст ва довар ҳам инҷо ҳам ба мураббӣ ишора мекунад ки ором бошад. бале, ҳамин тавр амирхон озодов аз паҳлавони дигари ӯзбекистонӣ темиров дучори нокомӣ шуд ва ҳамватани ӯ акнун роҳи худро ба даври чорякниҳоӣ идома бахшид. бале, нишастан бо зону ва партофт аз болои шона тавонист ки як имтиёзи вазареро барои ӯ биёрад ва роҳи ӯро ҳатто ба марҳилаи баъдӣ ҳамин имтиёз ҳамвор созад. акнун ба идомаи нерӯсанҷиҳои ин вазн ду паҳлавони мо нерӯсанҷиро идома мебахшанд. худоиев бо яктаки сафед ва абдураҳмонов бо ҷудогии кабуд. дар ин сабқатгоҳ нерӯсанҷиҳоро идома мебахшанд. акнун ин ду ҷудокори ҷавони мо дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ муборизаро идома дода истоданд ва партофти ва зари ба суди худоиев абубакр инҷо довар нишон медиҳад ва албатта ки буд онҷо имтиёзи вазари буд ва акнун абубакр аз рӯи имтиёзҳо ба пеш меравад ва баҳри роҳ ёфтан ба даври нимниҳоӣ корашро беҳтар месозад. аммо вақт зиёд аст, ин чизро ҳам бояд мо ишора кунем. як хатоӣ метавонад ки кори ӯро бисёр ҳатто бад ҳам созад. инҷо дар ҳолати кор дар замин ва баҳри лад додани даст инҷо
абубакр худоиев талош дорад, аммо то ба ин лаҳзаҳо муваффақ намешавад ва довар ҳам инҷо ишора мекунад ки аз ҷояшон ин паҳлавонон бархезанд. акнун бояд оятулло абдураҳмонов аз худ дарак бидиҳад ва баҳри касби имтиёз талош варзад, аммо на, бисёр саросимаҳол гӯштин мегирад, аммо кораш то ҳол бенатиҷа аст. инҷо довар ба ӯ баргаи дуюми зардро нишон медиҳад ва акнун аз рӯи имтиёзҳое ки хафо монда буд ва ин баргаҳои зард кори ӯро боз ҳам мушкилтар месозад, чун як хатоӣ метавонад ки ӯро аз идомаи нерӯсанҷиҳо бенасиб созад. як дақиқа камтар барои анҷоми вақти асосӣ миёни абубакр худоиев ва абдураҳмонов оятулло боқӣ мондааст. акнун шидоҳои пайҳам ба ҳарду ва инҷо пеш аз анҷоми вақти асосӣ ғолибият насиби абубакр худоиев мешавад ва ӯ роҳи худро ба даври нимниҳоӣ ҳамвор месозад. бале, воқеан баъд аз чандин рақобатҳое ки бидуни ягон партофт поён ёфта буд ва мо як партофти зебоеро ҳам дидем. акнун ду паҳлавони ӯзбекистонӣ дар марҳилаи чор якниҳоӣ муборизаҳоро идома мебахшанд. инҷо сокидиков бо ҷудогии сафед ва атокулов бо ҷудогии кабуд рӯи гилем ҳастанд ва мебинем ки баъри дарёфти мавқеият ва партофти имтиёзовар ҳарду талош меварзанд ва як пойзании саривақтӣ, аммо каме ҳам инҷо фаъолӣ ва аз ҳамон ҳолат худро раҳо бахшидани сокидиков ба он оварда расон ки атокулов як юкоро ба даст биёрад. бале, ҳарчанд ки метавонист он ҷо ин ҳолат ба заре анҷом ёбад ё ипон. ин ҷо як пойзании дигари паҳлавони ӯзбекистонӣ рустамбекро мушоҳида кардем. акнун аз рӯи имтиёзҳо ҳарду баробар, яъне як юкоиро соҳиб шуданд ва идомаи нерӯсанҷӣ ин ҷудокорон беҳтару хубтар мешавад, чунки як аз рӯи имтиёзҳо албатта ки баробарӣ метавонад онҳоро қонеъ насозад ва баъри имтиёзи беҳтар ангезаашонро зиёдтар бахшад. аввалин
баргаи зард ё худшидо ба паҳлавони ӯзбекистонӣ Рустамбек Сокидиков аз ҷониби довар нишон дода мешавад. Озодбек Атокулов ҳарчанд дар ибтидо бештар фаъол буд, аммо чӣ тавре ки мо мушоҳида карда истодаем, ин лаҳзаҳо наметавонад ки он фаъолии худро нишон диҳад. каме хастагӣ ва беҳолии ҳарду ҷудокорам инҷо ба назар мерасад. ҳолати кумиката ва албатта инҷо каме гӯшти нагирифтани ҳарду ҷудокор ва ба он оварда мерасонад ки довар ба ҳарду шидо нишон диҳад. акнун Озодбекро шидоҳо корашро мушкилтар месозад, чунки як хатоӣ роҳи ӯро албатта ки аз ин ҷо анҷом медиҳад. акнун барои ин ҷо аз ҳолате ки ҳолати боқӣ кардан буд, паҳлавони ӯзбекистонӣ Рустамбек Сокидиков тавонист ки хуб истифода барад ва он амалро то ба охир нигоҳ дорад ва роҳи худро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор созад. инҷо ҳоло довар қарори ниҳоиро набаровардааст ва интизор аст ки наворҳои сӯзкардашударо аз як баррасӣ кунанд ва онҷо бале ҳамин ҳолате буд ки ӯ яъне таслим шуда буд ё не, аммо чӣ тавре ки дидем воқеан ҳам онҷо Озодбек Атокулов ба пои рақиб дарак дод ки ман инҷо таслим шудам. аммо шояд ки дигар паҳлуро инҷо доварон қазоват доранд, шояд бархилофи қоида бошад он амал кард, чунки он чизеро ки мо мушоҳида кардем кор дуруст буд. инҷо имтиёзи ипон бекор мегардад. бале, бекор мегардад ва инҷо ба Рустамбек Содиков юко баҳогузорӣ мегардад. хуб, акнун сонияҳои башумор мондааст, яъне камтар аз 20 сония ва ҳарду ҷудокор дар сонияҳои охир талош варзида истоданд, аммо кори онҳо то ин сонияҳо бенатиҷа.
дақиқаҳои тиллоӣ ё худ имтиёзи тиллоиро мо хоҳем дид. албатта дар ин гуна ҳолат як иштибоҳ, як амалкард метавонад ки роҳи паҳлавонро ба даври дигар идома бахшад. акнун ҳарду бисёр фаъол ҳастанд ва инҷо як зидди ҳамла, бале зидди ҳамлаи Озодбек Атокулов буд ки бо имтиёзи Юко анҷом ёфт. сараввал инҷо Рустамбек хост ки усули худро иҷро кунад, аммо он амалкард то ба охир анҷом наёфт ва аз он ҳолати пешомада барои Озодбек Атокулов ба он оварда расонад ки паҳлавони бо ҷудогии кабуд имтиёзи Юкоро ба даст биёрад. аммо боз ҳам ин ҳолат аз нигоҳи доварон бояд ки хулосаи дақиқтаро пайдо созад, аммо на. инҷо имтиёзи Юко бекор гардид баъд аз тафтиши доварон ва боз мо идомаи нерӯсанҷиро бо иштироки ду паҳлавони ӯзбекистонӣ мушоҳида мекунем. ҳар ду ҳам ду шидоӣ доранд ва ҳам аз рӯи имтиёзҳо, яъне ҳар ду имтиёзҳои Юкоро ба даст оварданд ва танҳо як кам беҳтар гӯштин гирифтан ва як партофти ҳардуи ин варзишгар метавонад ки роҳи онҳоро ба даври нимниҳоӣ ҳамвор созад. инҷо хастаҳолии ҳарду ҷудокоронам ба мушоҳида мерасад. ростӣ то ба ин марҳила омадану то дақиқаҳои иловагӣ идома ёфтани нерӯсанҷӣ, махсусан миёни наврасон, чунки ҳоло онҳо дар авҷи он ҳолати физикии худ наметавонанд қарор дошта бошанд. ин марҳилаи яъне тақвияти кори онҳо аст ва ҳам аз ҷиҳати ҷисману рӯҳан барои баркамол расидани онҳо вақт лозим аст. ва албатта инҳо сину соли онҳо ҳоло хурдтар аст, албатта ва барои онҳо вақт лозим аст, чунки онҳо пурратар ва беҳтар дар ҳолати ҷисмонӣ бошанд. акнун фикр мекунам инҷо кор хотима ёфт ва Отакулов ба марҳилаи баъдӣ бо як имтиёзи Юко ки ҳоло довар баҳогузорӣ кард, роҳи ӯро ба даври баъдӣ ҳамвор созад. хуб, қарори ниҳоиро довар, бале, инҷо акнун мебарорад ва дигар чизе нест ки мо ба вар эҳтиёҷ дошта бошем. инҷо ҳамон ҳолате ки дар лаҳзаҳои охир ба миён омада буд. бале, инҷо буд имтиёзи Юко, албатта ки буд.
акнун боз ҳам паҳлавонони ӯзбекистонӣ дар вазни то 55 килограмм дар марҳилаи чорякниҳоӣ нерӯсанҷиҳоро идома мебахшанд. Бо ҷудогии Кабуд инҷо Азамат Собиров ва бо ҷудогии сафед Шоҳрух Иномҷонов нерӯсанҷиро идома мебахшанд ва инҷо дар ҳолати асайкоми нигоҳ медорад рақибро Собиров ва имтиёзи Юко ва Зари ва акнун Ипон. Бале, Ипон тавонист ки 20 сония рақибро дар замин бо тахтапушт нигоҳ дорад ва дар лаҳзаҳои аввали нерӯсанҷӣ, аниқтараш дар дақиқаи аввали ин сабқат роҳи худро осонтар намояду ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳашро ҳамвор созад. Азамат Собиров, бале, инҷо мавқеиятро хуб дарёфт кард ва тавонист ки то лаҳзаҳои охир рақибро бо тахтапӯш дар замин нигоҳ дорад. Tatami jak własnej panżokarka Marlene Kasalowasz, doktor bosh ҷудогии Кабуд Ӯзбекистон Сафовода. акнун бо ҷудогии сафед паҳлавони ӯзбекистонӣ Холмуратов ва паҳлавони тоҷикистонӣ бошад. Бо ҷудогии Кабуд Назаров нерӯсанҷиро дар вазни то 55 килограмм идома медиҳанд. Сафиялло Назаров ва Асилбек Холмуратов ҳарду бош якшидоӣ ҷазо мегиранд ва акнун инҷо паҳлавони мо аз як мавқеияте ки ба амал омад тавонист ки имтиёзи Юкоро ба даст биёрад. пайи дарёфти мавқеият ҳарду кушида истоданд, аммо он усулу он шевае ки ҷудокорон мехоҳанд амалӣ намоянд ҳоло наметавонанд ки муваффақ шаванд. боз инҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ Холмуратов акнун тавонист ки аввалин Юкоро ба даст биёрад. инҷо мураббии паҳлавони мо ишора мекунад ки як бор вар ин ҳолатро тафтиш намояд. акнун Сафиялло бояд ки корро беҳтар созад дар ин самт ва пайи мавқеияти беҳтар талош кунад. инҷо мураббӣ ҳам барои ӯ машварат медиҳад бояд ки чӣ гуна гӯштин гирад. албатта вақт ҳаст, вақт зиёда аз 1 дақиқа ва инҷо боз як мавқеият, аммо инҷо аз гурехтан каме аз ҳолати мавҷуда паҳлавони ӯзбекистониро мо мушоҳида кардем. бале, Сафиялло Назаров то ҳол кораш начандон бад аст. танҳо бояд фаъол бимонад ва аз рақиб бисёр эҳтиёткор бошаду партофтҳои хубро
ба вуҷуд биёрад. шидои навбатӣ ки довар ба ҷудокори ӯзбекистонӣ нишон медиҳад, албатта ки имконияти беҳтарро барои ҷудокори мо фароҳам меоварад. Аммо инҷо бояд ҳамин пойро нагузорад ки берун равад. Бале, довар ҳам инҷо рақобатро боз медорад ва дубора акнун ҷудокорон аз ҳолати росто нерӯсанҷиро идома медиҳанд. камтар аз 1 дақиқа боқӣ мондааст ва имтиёзҳо баробар, яъне ҳарду ҷудокор то ин замон 1 юкоиро ба даст оварданд. акнун пайи усули худ паҳлавони мо Сафияллоҳ Назаров талош дорад, мавқеиятро ҷуста истодааст, аммо инҷо рақиби ӯ хост ки ҳаракатеро анҷом диҳад. акнун лаҳзаҳои вақти асосӣ ҳам ба анҷом мерасад ва дақиқаҳои тиллоӣ ё худ партофти тиллоӣ барои ҳарду ҷудокор метавонад ки кори якеро беҳтар созаду ба марҳилаи баъдӣ роҳашонро ҳамвор намояд. бале, инҷо каме нарасид ки барои Сафияллоҳ Назаров он ҳолат ба ягон натиҷаи беҳтар анҷом ёбад. акнун инҷо мавқеият аз барои паҳлавони ӯзбекистонӣ ва инҷо довар юкои аввалро сараввал бале ба мо нишон дод, аммо аз сабабе ки амалкард аз ҷониби Холмуратов пайдо шуд ва ибтидоро ӯ гузошт, фикр мекунам ҳамин чиз буд ки имтиёзи юко ба ӯ баҳогузорӣ гардаш. акнун инҷо пирӯзӣ ба нафъи паҳлавони ӯзбекистонӣ Холмуратов дода мешавад ва роҳи ӯ ба даври нимниҳоӣ ҳамвор мегардад. дӯстони иззатманд, акнун рақобатҳо миёни гулдухтарон оғоз мешаванд. Атажанова ва Ҷумаева ҳарду ҳам бону паҳлавон аз кишвари мо ва ин рақобати барои идомаи роҳ ки аз пеш медал истодааст, яъне марҳилаи тасаллубахш барои давом додани кор дар марҳилаи бадастурӣ медали биринҷӣ. нисбатан камтар номнавис шуданд дар вазни то 48 кило ва ҳоло марҳилаи тасаллубахш чуноне ки гуфтем
нафиса таҷанова бо ҷудогии сафед андари майдони рақобат шудааст ва варзишгари дигари мо нушин аст, нушин ҷумаева. ҳаракат аз ҷониби нушин ба устои худ партофт кард. ин усул бисёр хуб аз ин зовия дида шуд ва хеле наздик буд барои имтиёз. акнун дар давом, дар идома, дар асеякоми имтиёз меситонад аз рақиб як хол, яъне ин юко аст. баъдан вазаре гирифт, бо чанд сонияи дигар бояд рақибро дар ҳамин ҳолат нигоҳ бидорад ва баъдан пирӯзии қабл аз муҳлатро ба даст меорад. ипон хуб, роҳ ба даври марҳилаи медалгирӣ ҳамвор шуд барои паҳлавони мо нушин ҷумаева. ва рақобати аввали марҳилаи тасаллуҳбахшро бо шумо якҷо тамошо кардем. байни ду тан аз бону паҳлавонони мо сепарӣ шуд. акнун рақобатҳо ҳамоно идома меёбанд, марҳила ба марҳила, марҳилаи муқаддамотии нерӯсанҷиҳо интиҳо меёбанд ва аз пеш албатта рақобатҳои финалӣ ҳам тариқи телевизиони варзиш мустақиман пешниҳоди шумо мегардад. ҳамзамон дар ютуб канали телевизиони варзиш мустақиман ба таври стрим пахши ҳар се гилемҳои ин сабқатгоҳ дастрас шудааст. метавонед ки назар биандозед ва ҳамвора бо варзиш бошед. зурӯзмоии дигар дар ҳамин гилем. ин акнун нимфинал аст дӯстони азиз. яке аз ӯзбекистон, дигаре аз кишвари мо, аниқтараш марьям назарова бо ҷудогии кабуд ки ҳолу рақиби ӯ зарнигор улашова амалкарди имтиёзоварро анҷом дод, юкро дар ҷайб зад ва давоми кор акнун дар вазъияти партери ҳам на он қадар дер идома ёфт. рақобат аз ҳолати росто давом ёбад. ба ҳам омаданд дар кумеката мавқеияти норавшан аст акнун поизаниҳо барои фосиларо наздик кардан ва барои халалдор кардани мувозинати рақиб. худ кӯшиш кард улашова бори дигар аз усули сари китф даст пеш бурд, аммо марьям назарова дар ҳолати омодабош буд ки ин ҳолатро аз байн бубарад, яъне ҳамлаи рақибро. дӯстон, идома дорад зурӯзмоии ин ду таҳамтан, ин ду гурдофариде ки алон рӯи гилем нерӯсанҷии хеле ҷаззобе нишон медиҳанд. ҳаракат аз ҷониби улашова боз ҳам дар мавқеияти худ устувор аст дар лаҳзаи партери. ин барои роҳ ёфтан ба финал, ин рақобат барои роҳ ёфтан ба финал ҷараён дорад ва инҷо улашова боз ҳам имкон барои барвақттар анҷом додани рақобатро пайдо мекунад. ҳаракати марьям назарова бояд тобиш бихӯрад, бояд аз вазъият худро берун бисозад, ҳарчанде кӯшиш мекунад, вале устувор аст рақиб дар ҳамон чанголи гирифтааш ва ҳамин қапиши кардааш ва назорати бурдааш дар замин. мутаассифона инҷо сонияҳо ҳам интиҳо ёфтанд, 20 сонияе ки лозим буд ва муваффақият барои улашова аст, дар ҳоле ки муртазо носиров ҳоло инҷо ишора дорад ки бояд бозбинӣ гардад, ин ҳолат. хуб, вале дар вазаре дар чанд сонияи охир гуфтобиш хӯрда буд.
яъне ба ҳамин ишораҳоро мо пай бурдем аз ишораҳои мураббии Марьям, вале ҳоло умед канда нест. Барои нишони биринҷин шом сабқатро идома медиҳад. Марьям Назар ва Зарнигор Улашева бошад роҳ ёфт ба марҳилаи финалӣ. вазни то 48 кило идома меёбад. рақобатҳояш ду тан аз паҳлавонон аз Узбекистон андари майдони рақобат мешаванд ҷиҳати роҳ ёфтан ба финал. наврҳои такрорӣ ҳам аз ҷониби коргардони мо Абдураҳмон Ҳасанов ва мутахассиси триплей, яъне наврҳои сусткардашудаи Зиёддин Сафаров ҳам боз ҳам хубтар ва наздиктар нишон дода шуд, ки аз ҳар як ҷузъиёт ва аз ҳар як паҳлӯи ҳаракатҳои варзишгарон мо воқиф мешавем. давоми рақобат, яъне нимфинале ки роҷеъ ба он мегуфтем, Абдусамадова ва Хушбахтоваро барои рақобат ба ин набард овардааст Ҳулкар Хушбахтова. бо ҷудогии кабуд аст ва Сарвиноз Абдусамадова бошад бо ҷудогии сафед. ҳарду аз Узбекистон. кӯшиш барои асякоми анҷом дод, вале дарҳол худро берӯз сохт Хушбахтова. ниёз Асматбеков довари ин сабқат аз кишвари мо аст, довари дараҷаи байналмилалӣ. наздикшавии навбатӣ ҳаракат аз ҷониби усули сари китф. бармаҳал сари зону нишаст, мавқеияти муносиб дошт, аммо вале лекин ҳаракат дар ҳолати техникии замин. корбари Хушбахтова буд, дастро дарёфт, вале зуд рахна гардид, яъне кушода шуд аз чанголи рақиб Абдусамадова. хуб, инҷо Шидо барои ҳарду равона мегардад. ин Шидои дуюми Хушбахтова аст. аз ин лиҳоз бояд корро тақвият бидиҳад ва ҳаракатҳоро бештар бисозад, то ин ки рақибро камфаъол нишон бидиҳад. дар ин баробар худ низ барои муваффақият талош биварзад. устин барзад Хушбахтова наздик шуд ба рақиб. дар кумикат аввалин шуда мавқеият гирифт, вале кори аввалу Абдусамадова нишон медиҳад барои замин овардан. идомаи кор дар вазъияти техникӣ. партер хуб, давоми кор ҳамоно дар вазъияти техникӣ буд, аммо аз ҷо бархестанд. давоми корро ана ин гуна дидем. Учимата имтиёз ва пешсафӣ. ин гуфтаҳо рабт доранд ба Хушбахтова, варзишгарбону аз Узбекистон. ой, хеле хатарнок буд ин ҳолат.
خیلی خطرناک بود و فکر میکنم که جدی نیست. موفقیت خوشبخت و عبدالصمد و باشد با مرحله بعد از آوردن نشانی برنجی راه میگیرد. هولکار خوشبخت و بله اسمی بونو پهلوانی خلعت کبود داشته ازبکستانی در حالی که رقیب فعالتر بود در نگاه اول ولی توبیش این رقابت رو دیگر کرد. توبی کاری رقیب رو یافت در ادامه از خود مهارت خوب نشان داد و ظفر یافت. پهلوانان در وزن تا 55 کیلو اندر میدانی رقابت شدند برای راه یافتن به مرحله بعدی که اونجا نیروسنجی برای نشانی برنجی از پیش است. باید تسلی بخش رو گذارند و زری در جیب ادامه کار. سوکیدیکوف برای تسلیم نمودن و برای لد دادن دست حرکت پیش آورد ولی کارش برار نگرفت. آیت‌الله عبدالرحمانов ورزشکاری ما که زور آزمایی‌های خوب نشان میداد حالا در مرحله تسلی بخش است در یک چهارفینال موجب باخت گردید. حق اشتراک در رقابت‌های اداموی برای نشانی برنجی رو پیدا کرده است، از دست نداده است. رقابت مقابل ورزشکار ازبکستانی سوقیدیکوف حالا سهل نیست. رستمبک حرکتش دوام دارد. از حلوک داخل اقدامی زمین آوردن رقیب داشت. موقعیت باز هم استوارتر میگردد. هر دو هم استوار موقعیت دادن ولی برای تغییر دادن وضع دست رو سر داد. در حال رستمبک سوقیدیکوف در این جریان کار برای انجام دادن حلوک پرداخت. دوامی کار در پارتر تو چند روز دوام یابد اونقدر زیاد نه. آیت‌الله عبدالرحمانov پنجه ها رو آماده دارد برای در کمیکت موقعیت استوار را گرفتن. 2 دقیقه رسو برای هر دو و مخصوصا برای عبدالرحمانov که تقدیر سبقت رو رنگ دیگر ببخشد. شیدوی دوار هم برای هر دو با مورید بود. زیادتر در حالت ایست موقع داشتند. وقت هم سپری میشد. حالا بیشتر از 1 دقیقه وقت مونده است. پایزنی های استوار اما در جایش است عبدالرحمانov. با تابلو نگاه میکند رستمبک سوقیدیکوف برای اوچیمات حرکت پیش برد ولی عبدالرحمانov پیخست کرد. خود فشار آورد. حمله رقیب بیکار گردید. دوامی کار در وضعیت پارتری نه. باز هم از موقعیت مستقیم وارد شد. موقع استوار گرفت ورزشکار ازبکستانی. حرکت های فریبو
абдураҳмонов устувор аст. мустақиман ӯ рақобат дорад бидуни ягон ҳаракатҳои зиёдӣ. понздаҳ сонияи дигар мутаассифона ҳоло варзишгари мо дар вазъияти начандон хуб қарор дорад. агар ин рақобат ба нафъи соқидиков анҷом ёбад, пас оятулло абдураҳмонов дар ин сабқатгоҳ ҳафтум мешавад, дар зинаи ҳафтум қарор мегирад ва паҳлавони ӯзбекистонӣ барои нишони биринҷӣ рақобатро иншом идома медиҳад. бештар аз як дақиқа кӯшишҳои пайҳам дошт варзишгари мо, вале мутаассифона рақиб дар ҳолати ист ва дар мавқеияти худ устувор буд. аз ин лиҳоз ина боиси муваффақияту музаффарияти ӯ гардид. Marley Kasalabach, вазни 55 килограмм. Мудофор Озоди Сафед аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Шоҳрух Иномҷон. Бошдокор бо озоди кабуд аз ҷумҳурии Тоҷикистон, Сафиялло Назаров. Сафиялло Назаров ва Шорух Иномҷонов барои рақобати идомавӣ зӯрозмоӣ карданд. хеле оташин бо як ҷараёни баланд дар ин сабқат ба ин сабқат ворид шуд. ана ҳамин нигоҳ, ана ҳамин чашмони пур аз ангеза, ана ҳамин чеҳраи умедбахш паҳлавони мо. партофти хеле хуб аст, чуноне аз наворҳои суст карда шуда ҳам дидем. ҳоло ҳарду, яке бо чашмони пур аз умед, дигаре бо чашмои оташин ба сӯи доварони яъне ҳакамон назар мекунанд ва намолавҳа дидан мекунанд. бори дигар биёед бубинем, бори дигар партофт ҳаст, вале бештар шабоҳат дорад ба вазари. хуб, доваронам ба ҳамин иқрор оварданд ки вазари аст дарҳол як юкои дигарро дар ҷайб мезанад. ана инро устуворию, ана инро рақобати паҳлавонии асили тоҷикона мегӯянд. боз як кори дигар, боз як ҳаракати дигар ва боз як имтиёзи дигар метавон буд. хеле наздик буд. ин ҳама шӯру шавқ ва ин ҳама партофтҳои шадид мураббиро ҳатто аз ҷо бархезонид. рақобати илҳомбахшу ибратбахш нишон медиҳад паҳлавони мо ду партофти хеле олӣ ва ду хатсайри бо муваффақият поин омада аз ҷониби Назаров. Сафиялло ҳаракати Иномҷонов аниқтараш Шорух Иномҷонов ҳоло ба қавле роҳгум кардааст дар ин сабқат ва роҳ меҷӯяд барои муваффақият. дигар бора Назаров аз худ дарак дод. мураббиам кафкӯбӣ мекунад. ин кафкӯбиҳо ҳам ангеза доранд, яъне қувваи таҳаррукдиҳанда доранд ва ҳам дастгирӣ мекунад. яъне аз ҳунари шогирди хеш розӣ аст ва ҳамагӣ ҳам аз нишастҷойҳо талаби боз як
парвози дигарро мекунанд. موقعیت از کمربند اصول کمری میبینیم یا نه. هر دوم یک موقع رو دارن. در هول تو بیش خورد. آفرین در هول و کاری خوب رو کرد. میتونست که زور آزمایی کند، ادامه بدهد با زور و توان، ولی اونجا خوف بود. چرا با رقیب امتیاز تحفه کنی؟ با هیچ وجه. با سفیالو نظرف کمک طبیبان لازم اومد. چند لحظه میدان رو ترک میکند و بیاید از کارگردان خواهش میکنم که همون پرتوفت های خیلی خوب فرود آمده رو بار دیگر به ما نشان بدهند. عبدالرحمن حسنов با ضیاءالدین سفرов که مسئول این نوارهای زیبا و حرکت های تیزی که در نوار سست کرده شده به ما نشان داده میشن محسوب میشوند. برگشت سفیالو نظرов رقابت دوام یابد. قوی موقع میگیرن از پشت پا موقعیت دیگر دوامی کار از دست نمیدهد تا به آخر مبارزه میبرد. حتی پیش صف است، حتی خود حمله میکند. این رو نگاه نکرده دوام میدهد. اوی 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 کمی اینجا خوفناک بود. در حال برطرف کرد سفیالو نظرов. یوکو میگیرد ورزشکاری ازبکستانی شاروخ اینامجانов. براستی خسته هم شدند. خیلی مخصوصا ورزشکاری ما خیلی کوشش های زیاد برای پرتوفت ها داشت و پرتوفت های پای در پای هم داشت. این البته قوه و نفس طلب میکنه. حرکت نوبتی ترقی سر کتف این اصول بیکار گردید با سبب دفاع خوبی سفیالو نظرов. شیدو برای ورزشکاری ما. یک دقیقه و بیش از این مهلت وقت باقی مانده است. از این لحاظ باید ورزشکار ما هوشیار، جسور و با همون متانت داشته‌اش دوام بدهد. کار از داخل نه از حمله رقیب خود را دور کرد و اینجا باز هم ورزشکاری ازبکستانی حرکت پیش میارد و اولین شده به رقیب میرسد. برای پرتوف کردن اقدام گرفته است. حساب برابر میشود. باز از یکمی هم ثانیه‌هایش میرن. کمی خسته شد و البته قوه رو بیشتر صرف کرد در آغاز دیدار و تا این ایام هم رقابت رو مردانوار دوام میداد. ولی نوبهنگام و نوآمدی کارگویان همین اصول آخر انجام شد و ورزشکاری ازبکستانی از بالا موقعیت مناسب پیدا کرد. از یکم 10 ثانیه دیگر ثانیه شماری شد. موفقیت پهلوان ازبکستانی به قید گرفته شد. زورآزمایی دیگر این اکنون نیم فینال است.
инҷо Абубакр Худоиев ва Озодбек Атоқуловро мебинем. ҷудогии сафед дорад паҳлавони мо ва ҷудогии кабуд дорад варзишгар аз ҷумҳурии Узбекистон. рақобат барои роҳ ёфтан ба финали мусобиқа. партов ба устаи худ хеле назаррас буд. дигар бора вале он ҷо довар мате гуфта буд. мутаассифона мате буд. давоми кор. бармаҳал худро дур сохт вагарна барои юку хеле наздик буд ин амалкарди Озодбек Атоқулов. пойзани аз канор мувозинатро дахлдор кард. рақиб як паҳлу бештар ба қисмати пеш афтид. аз ин лиҳоз юк арзуид мешавад. мураббӣ розӣ аст аз ин кор, аммо ҳоло ҳам бояд ки ҳушёр буд ва ҳоло ҳам бояд ки ҷасурона нерӯсанҷӣ кард. вагарна дар як чанд сонияи ночиз метавонад тақдири рақобат ранги дигар бигирад, яъне ба дигар тарз ҳал шавад. бармаҳал коргардон низ ба мо нишон медиҳад партофти охирро. ана инро зебо мегӯянд, ана инро диданӣ мегӯянд, ана инро офарин мегӯянд. хеле ҳушёр ва хеле намун лаҳзаҷӯён ин ҳолатро дарёфт ва чуноне мо боло ишора карда будем дар рақобатҳои қаблии Абубакр Худоиев. ӯ варзишгаре аст ки бо тафаккур хуб кор мекунад. бо тафаккур ки хуб кор карди, албатта ана ҳамин гуна зебоиҳоро бинандаҳо мебинанд. хеле олӣ ва ҳамун истилое ки дар як лаҳза, яъне тайминг мегӯянд, дар ҳамон имрӯз хеле ҳунари хубро нишон дод ва маҳорати волои ӯро мо дар сабқатгоҳи имрӯза мушоҳида кардем ки офаринаш мегӯем. дар финал ҳамин гуна ӯро интизор ҳастем, ҳамин гуна далер, ҳамин гуна ҷасур, ҳамин гуна қавӣ ва бошад ки нишон тиллоро ба гардан дар гардани ӯ бубинем имрӯз. ниёз асматбеков, довари дараҷаи байналмилалӣ аз кишвари мо, ду муборизи дигарро аз Узбекистонанд ба майдон хонд. зурозмоии навбатӣ дар вазни то 55 кило. ин нимфинал аст. ин рақобате аст ки рақиби паҳлавони мо муайян мешавад. бо ду чашми кушод нигоҳ мекунем ки рақиби Абубакр Худоиев дар финал кӣ хоҳад буд. чун мо нишони тилло интизор ҳастем. Абубакр ҳам аз кунҷи майдон ҳамроҳи мураббӣ ин зурозмоиро назорат мекунад ва зарфияту заъфияти рақибро албатта таҳлил мекунад. ҳаракат дар вазъияти партерӣ. Собиров аз боло буд, Холмуратов боз ҳам вазъиятро дигар кард ва боз ҳам Собиров аз боло. на асеякоми комилан барқарор шуд. сонияҳо ҳам давом ёбанд дар асеякоми ҳамаги 5-6 сония. ҳеҷ гап не, як юко дар ҷайб ҳаст.
як имтиёз ҳаст ва ин як қадам пеш мебарад. абдуллобек собиров пешсаф аст дар ин зурозмоӣ. асилбек холмуратов хеле кӯшиш мекунад то ин ки ҷуброн бисозад ин имтиёзи кӯчаки ба дастовардаи рақибро. бештар дар вазъияти кор дар замин ҳар ду зурозмоӣ доранд, нерӯи ҳамдигарро дар ҳолати техникии замин месанҷанд. ҳоло собиров пешсаф аст. шояд барои ӯ кӯмаки табибон лозим омада бошад. ниёз асматбеков ҳам ба табибон хитоб мекунад. хуб, толор фазои идона дорад ва албатта хомӯш нест, мутантан аст. рақобатҳои ҷолибу ҷаззоб пешниҳоди мост. ҳамагӣ хушу хурсанд. қарор намеистад холмуратов. асилбек албатта набояд бадан хунук шавад, аз ин лиҳоз ҳаракат карда меистад. рақиб омад аз назди табибон, зурозмоӣ давом меёбад. хеле мавқеъияти устувор аз остин ворид шуд. на, мушаххас нест. абдуллобек собиров як юкои дигарро дар ҷайб мезанад ва идомаи назорат дар партер. имкон дорад тобиш бидиҳад, имкон дорад. хуб, даромад, пойҳоро ҳалқа зад ва акнун худ бояд аз боло мавқеъ бигирад. ё ин ки инҷо метавонад усули буғӣ. на, ин усулро ба кор набурд ва аз даст рафт. давоми кор. аз камарбанд гирифт, партоф мешавад ё не. ҳалқа зад ба пои рақиб собиров. абдуллобек хуб, дӯстон, мазарат, ин азамат собиров аст. ҳамин насаб ҳаст як варзишгари дигар абдуллобек, вале ин азамат собиров аст. мо чанд маротиба абдуллобек гуфтем ва акнун азамат боз ҳам аз боло хуб назорат мебарад ва барои овардан ба партер кӯшиш кард. سی ثانیه دیگر وقت تا انتهای نبرد باقی مانده است. باز یک کوشش دیگر خولموراتوف از هلوک داخل نشد، با واسطه خود پرتاف میکرد، کار رو با پارتر میکشد. ماته 15 ثانیه دیگر وقت. و ثانیه های آخر در این نبرد دوستان عزیز،
абубакр худоиев бо ҳамроҳи мураббӣ хуб нигоҳ карданд ин зурӯзмоиро ва фикр мекунам ки бо Азамат Собиров дар финал рақобати диданӣ сипарӣ мекунад ва зафар меёбад. Dar tornando marhaleyi nimahoyi vazning shoshlarga judokor bo Assemblea O'zbekiston вазни 66 ним финал Қочнев бо Асрорқулов дидори ҷуфти дар нимфинал буда ки ҳарду аз як кишвар ҳастанд оғоз шуд дар вазни то 66 кило ва андак марҳилаи муқаддамотии неросанҷиҳо интиҳо меёбад ва албатта аз пеш моро финал интизор аст. Ҳам финал, ҳам рақобатҳо барои ба даст овардани нишонии биринҷӣ. Максим Кочнев. ҷудогӣ каб буд. Чанде аз ҳаракатҳои ӯро дидем. Далер Асрорқулов имрӯз рақобатҳои шадид дошт дар нерусанҷиҳои даври аввал ва дуюм. рақобати ин ҷуфт он қадар пуршиддат нест назар ба нерусанҷиҳои вазни то 55, вале ҳоло акнун ҳамин ҳоло акнун шояд ҷараён бигиранд. Асрорқулов албатта нисбатан ором гӯштин мегирад, чун пайхас кардем дар дидорҳои гузашта ҳунарию матонати ӯ бо Абубакр Худоиев чӣ наздикие дорад. Чун гуфтем Абубакр Худоиев бо тафаккур хуб кор мекунад ҳини рақобат ва рақибро дар як лаҳзаҳои кӯтоҳ меомӯзад. Далер Асрорқулов ҳоло акнун аз поён дар вазъияти партере. Максим инҷо кӯшиш барои идома додани кор дар партер дошт. пуштигиребон панҷа кашид Асрорқулов. вазъият тағйир ёфт. Максим Кочнев инҷо имконияти замин овардани рақиб дошт.
ҳаракати навбати Асрорқулов нисбатан камтар партофтҳо, камтар намун шиддат дорад ин рақобат, дар ҳоле ки кӯшишҳо аз ҳар ду ҷониб вонамуд мешаванд, вале шояд баъди он рақобатҳои динамикие ки дар вазни 55 буданд, мо якам ба онҳо зиёдтар таваҷҷӯҳ кардем ва ин рақобат нисбатан назар ба он рақобат бошад камтар ҷараён дошта бошад. Аз ин лиҳоз ин рақобат ба ҳамин тарз шакл мегирад. партоф воситаи худ Далер Асрорқулов нишон дод, вале Максим Кочнев имкон надод ки тобиш бихӯрад. дӯстони азиз, Голденско марҳила барои ба даст овардани имтиёзи арзишманд ки якеро ба финал мебарад, дигареро барои нишони биринҷӣ роҳашро идома мебахшад. Максим наздик буд барои Юко. сонияҳои Голденско ҳам акнун рақам зада мешаванд. хеле эҳсоси ҳарду баланд аст. шидо барои Асрорқулов. Далер як шидои дигар мегирад. ҳарду эҳтиёткорона бештар амал мекарданд. шурӯи кор буд, вале эҳтиёткорона. Максим ана ҳамин исм ба финал меравад. Кочнев Максимро дар финал мебинем. Далер Асрорқуловро барои нишони биринҷӣ дар рақобат хоҳем дид. лек доварон бори дигар бозбинӣ карданд он ҳолатро. интизор мешавем қарори ниҳоиро. имтиёз буд. Далер Асрорқулов умед дорад ки Юко нест, вале Юко ҳаст. дӯстони азиз, акнун ин рақобате ки дидем нимфинал ва барои рӯ ёфтани варзишгар ба финал буд. яке гуфтем ба финал рафт, дигаре барои нишони биринҷӣ зурозмоиро идома медиҳад. дӯстони азиз, барои чанд лаҳза бо шумо хайру хуш мекунем, чун марҳилаи муқаддамотӣ интиҳо ёфт. финал аз пеш аст. бо телевизиони варзиш монед.
از اهل تالار، از بچه هایی که قسمتی شرق را اختیار کردن احتراماً خواهش میکنیم که برای اشتراکتان در رسم افتتاح و تماشای سبقت های فینالی روز اول این مسابقات جایهای خود را ترک نکنید. خواهشمندیم یک بار دیگر به ترتیب درستی نیمه شرقی این کاخ محتشم توجه کنیم. از دستاندرکاران، از کارمندان محبوب حفظ حقوق جهت نظامی درست در این منطقه و ترتیب علاهیده مخلصی بچه ها توجه مخصوص ظاهر کنید. یک بار دیگر به سمی مخلصان حاضرین ارجمند هواداران گشتین جدا میرسانیم که بعد از رسم افتتاح رقابت های فینالی این مسابقات محتشم برگزار میگردد. خواهشمندیم که جایهای خود را اشغال کنید و بعد از چند دقیقه رسم افتتاح آغاز میگردد. تنتنه رقابت های نهایی پهلوانان را در روز اولی نخستین مسابقه جام آسیا در تاجیکستان یک جایه شاهد میشویم. سلامت باشید. درود و سلام صمیمی به شما دوستان ارجمند، مهمانان عالی قدر. Greetings, ladies and gentlemen, dear friends and honored guests. در دایره چهاربینی های با شکوه روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان امروز بار اول در پایتخت وطن محبوبمان شهر دوشنبه مسابقه با شکوه جام آسیا میان نورسان و جوانان برگزار می‌گردد.
this year, for the first time in the capital of our beloved country, Tajikistan. First time is being held in the Hoji Sharif Cadets and Junior Asian Cup tournament. And this event is being held in the occasion of the Day of Flag of the Republic of Tajikistan. دوستان ارجمند، حاضرین گرامی، در این عید محتشمی، عیدانه جودای مملکت، در تنتنه عید محتشم، معاون یکم رئیس شهر دوشنبه شریفی بختیار محمودزاده و رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گل احمدزاده ذوالفقار احمد شرکت دارند که حضورشان را خیر مقدم میگوییم. At today's event, we are honored by the presence of the first Deputy Mayor of Dushanbe, Sharifi Bakhtiyor Mahmoudzada, and he, the Chairman of the Committee for Youth and Sports under the Government of the Republic of Tajikistan, Gul Ahmadzada Zulfiqar Ahmad. باعث افتخار است که در این مسابقه اولین بین المللی جام آسیا بین نورسان و جوانان در پایتخت وطن محبوب ما 600 نفر ورزشکار نورس و جوان از 6 کشور آذربایجان، ازبکستان، قرقیزستان، قزاقستان، دسته فدراسیون بین المللی جودو و منتخب مکمل تاجیکستان حضور دارند. In this event, more than 600 representatives and athletes in the sports of judo from 6 countries around the world are present. And these are from Azerbaijan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, the team of the International Judo Federation, and the team of Tajikistan. حالا با کمال احترام سخن اولین تبریکاتی با معاون یکم رئیس شهر دوشنبه شریفی بختیار محمودزاده داده می شود. And now we respectfully invite the first Deputy Mayor of Dushanbe, Sharifi Bakhtiyor Mahmoudzada, to deliver congratulatory speech. حاضرین گرامی، مهمانان ارجمند، دوستداران و علاقمندان طرز حیاتی سالم، قبل از همه از نام راهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه، خاصه از نام رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی، همه شما ورزشگران و مهمانان عالی قدر را که از کشورهای جهان و پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه جهت اشتراک در مسابقه جام آسیا عاید به جودو بین نورسان و جوانان تشریف آورده اید خیر مقدم گفته دوستداران هواداران وطنی نمود ورزش جودو را به جشن روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک و تهنیت میگویم. حاضرین محترم، باعث افتخار است که با تشبث و تلاش پیگیرانه و اقدامات بشردوستانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ساحه ورزش یکی از سمت‌های مهم در مملکت اعتراف گردیده. ثمره آن امروز به تشکل طرز حیات سالم و معرفی کشور محبوبمان به جهانیان گردیده است. طور شما شاهدید با تشبث و اقدام‌های سازنده رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جهت رشد انکشاف تربیت جسمانی و ورزش امروزها در پایتخت برقرارسازی و تجدید انشاءات‌های ورزشی در زمینه ساختمان بناهای محتشم و مکتب‌های تحصیلات عمومی
бунёди толорҳои варзишии муосир инчунин маҷмӯъаҳои варзишии замонавӣ ҷараёни нав гирифтааст. аз ҷумла дар шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи шаҳри душанбе 820 адад иншоотҳои хурду бузурги муосири варзишӣ сохта ба истифода дода шудаанд, ки аз онҳо наврасону ҷавонон самаранок истифода намуда истодаанд, ки ин имкониятҳо барои боз ҳам беҳтар намудани машқу тамрини сатҳи касбияти варзишгарон ва муаррифии арзандаи кишвар дар сатҳи байналмилалӣ аз ҷониби онҳо мебошад. дар ин ҳошия дар партави сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ба дастгирии раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бори панҷум аст, ки мусобиқаҳои гуногун сатҳи байналмилалӣ оид ба ҷудо дар шаҳри душанбе баргузор мегарданд. баргузор намудани мусобиқаҳои пеш аз ҳама барои таҳкими дӯстии кишварҳои ҷаҳон, табодулу таҷрибаи варзишгарони сайёра, омода намудани варзишгарони муваффақ ва дарёфти чеҳраҳои нав барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи бонуфузи байналмилалӣ, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, инчунин оммавияти солимгардонӣ заминаи мусоидро фароҳам меоварад. сокинону меҳмонони пойтахт, дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо варзишгарону дӯстдорони варзиш барои омодагии боз ҳам бештари ин намуди варзиш ва ташаккули тарзи ҳаёти солими худ аҳли хонаводаатон ва дар мӯ ҷомеаамон саҳми боз ҳам ҷиддитарро мегузоред. бигузор шумо варзишгарон ҳамеша барои дӯстиву якдилӣ, хушҳоливу солимии инсонҳои сайёра сангузор бошед. дар фарҷоми суханҳои табрикотӣ ба ҳамаи шумо иштирокчиёни гиромӣ музаффарияту комёбӣ ва рақобати солиму арзандаро таманна дорам. муваффақияту пирӯз насибатон бод иштирокчиёни мусобиқаҳои байналмилалӣ. арзи сипосу ташаккур ба дастандаркорони ин мусобиқоти муҳташаме, ки бори аввал дар таърихи варзиши меҳан ба вуқӯъ пайваст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, федератсияи ҷудои тоҷикистон, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин иди муҳташамро дар тоҷикистон тантана карданд, ки барои ин қадар самимият ва таваҷҷӯҳи алоҳидаашон кафкӯбии самимонаи мову шумо. We would like to thank those who made a big contribution to spend and to hold this sporting event today. And these are the executive body of the State Power of Dushanbe, the International Judo Federation, and the Committee of Youth and Sports of Tajikistan. ҳоло бо камоли эҳтиром сухани навбати табрикотӣ ба раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон гулаҳмадзода зулфиқор аҳмад дода мешавад. And now we give the floor to the chairman of the Committee for Youth and Sports, Gul Ahmad Zoda, Zulfiqar Ahmad. محترم معاون اولی رئیس شهر دوشنبه، مهمانان عالی قدر، ورزشگران عزیز، حاضرین ارجمند، با استفاده از لحظه فرحبخش با احترام بی‌پایان از نام خود و از نام مقام وکالتدار ساحه، کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به افتخار برگزاری نخستین جام آسیا آید به جدا بین نورسان و جوانان که به مناسبت روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان برگزار می‌گردد،
сидқан хайрамақдам гуфта барои ҳузури самимӣ ва рӯҳияи баланди варзишиатон изҳори сипос баён менамоям. ифтихори бузург аст ки маҳз дар ин рӯзҳои пур аз рӯҳияи дӯстӣ, ваҳдати миллӣ ва рӯзҳои пур аз дӯстиву муҳаббату самимият ки дар кишвар мардуми моро барои мизбонии ин чорабинии байналмилалӣ интихоб намуданд, итминон дорам ки ҳузури шумо дар Тоҷикистон фурсати нодирест барои шиносоӣ бо табиати нотакрор, фарҳанги ғанӣ, меҳмоннавозии гарми мардуми мо хоҳад буд. меҳмонони муҳтарам, ҳозирини гиромӣ, бо талошу ҳидоятҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, имрӯз намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла ҷудо дар кишвар ба суръати назаррас рушд карда истодааст. самараи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати кишвар ин аст ки варзишгаронамон дар соли 2024 аз рӯи намуди ҷудо дар бозиҳои олимпии Париж иштироки фаъолона намуда маҳорати хуби касбиро нишон доданд ки дар натиҷа ду варзишгари кишвар Сомон Маҳмадбеков ва Тимур Раҳимов ба хазинаи варзишии кишвар ду медали биринҷиро ворид намуданд. дӯстони гиромӣ, бо мақсади ҳавасмандсозӣ ва қадршиносии натиҷаи ба дастовардаи варзишгаронамон аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мукофоти олии давлатии ордени шараф дараҷаи 2, хонаи истиқоматӣ, маблағҳои пулӣ ва нақлиёти сабукрав дар вазъияти тантанавӣ тақдим кард. ифтихори мо масъулини соҳа ва варзишгарони кишвар мебошад. илова бар ин ёдовар шудан ба маврид аст ки бо интихоб гардидани муҳтарам Исмоили Маҳмадзоҳир ҳамчун президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон сатҳу сифати баргузории чорабиниҳо хубтар гардида, таъмини иштироки варзишгаронамон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва машқҳои дастаҷамона зиёд гардидааст ва натиҷаҳои ҷудои кишвар дар фазои байналмилалӣ хеле боло рафтааст. мо минбаъд низ бо истифода аз шароити муҳайёкардаи давлат ва бо такя ба раҳнамоиҳову ҳидоятҳои пешвои варзишпарвари миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш хоҳем кард ки сокинони бештар ба хусус ҷавононро ба варзиши зебо ҷудо ҷалб намуда тадбирҳои судмандро дар ин замина амалӣ созем. дар анҷом сипосу миннатдории худро ба ҳукумати кишвар, хоса ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаашон дар роҳи пешрафти соҳаи варзиш, муваффақияти варзишгарон баён менамоям. бо чунин ормонҳои нек бори дигар ифтитоҳи расмии чорабини имрӯзаро ба шумо пирӯзӣ, саломатии бардавом ва рӯзгори пурсаодатро орзумандам. ҳамеша пирӯзу муваффақ бошед. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузор ҳастам. арзи сипосу ташаккур. ҳоло бо камоли эҳтиром аз муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Шарифи Бахтиёр Маҳмудзода хоҳиш мекунем ки ин нахустин мусобиқоти бошукӯҳро ифтитоҳ намоянд. And now for the official opening, the ceremony, we give the floor to the first Deputy Mayor of Dushanbe, Sharifi Bakhtiyor Mahmudzoda. ҳозирини гиромӣ, меҳмонони азиз, мусобиқаи ҷоми Осиё байни наврасон ва ҷавонон дар шаҳри Душанбе кушода эълон карда мешавад.
حضورتان باری دیگر مایه افتخار و سرفرازی ماست. حالا برنامه فرهنگی با یک ترانه که به پیش نام دارد منظور شما میگردد. شعر آذری عارف، آهنگ فیروز رجبزاده و آوازخوان معروف و شناخته کشور مکنونه خیرالله زاده را به صحنه دعوت میکنیم. A beautiful and patriotic song, Bapesh, sings by the singer Maknuna Khairullah Zoda. کشوری سے بنده توی در همه دنیا، پیروزی تو هست زی دستان توانا. با عزم وطن خواهی و با زحمت پیش با، وصفی تو سرایم همه ای کعبه دل ها. ما نسل جوانیم فرزندی زمانه، چون پیروی پیشوا و پیش روانه. ما نسل جوانه فرزندی زمانه، چون پیروی پیشوا و پیش روانه. میدان دلرون هدف ما بود امروز، باید بکشیم زحمت بسیار شب و روز. احسن با شما باد جوانان وطن دوست، با عزم و جسارت بر رقیبان شده پیروز. در عرصه عالم با نیروی رستم، افراخته پرچم مشهور جهانه. در عرصه عالم با نیروی رستم، افراخته پرچم مشهور جهانه. جوان تاجی که با ننگ و بارم، در راه صداقت به وطن شکر گذارم. صاحب وطنم در همه جا شعارم، بحری وطن و سرور خود جان سپارم. در عرصه عالم با نیروی رستم، افراخته پرچم مشهور جهانه. ما نسل جوانه فرزندی زمانه، چون پیروی پیشوا و پیش روانه و پیش روانه و پیش روانه. دوستان ارجمند، مهمانان عالی قدر، با تاجیکستانی آفتاب رویه و عزیز ما مهمانان ارجمند تشریف آوردند. رئیس داوران جودوی آسیا از جمهوری قزاقستان اسخد ژیتکیف را خوش آمدید میگوییم. Ladies and gentlemen, we would like to welcome the guests, the honored guests in our event. So these are the chairman of the Asian referees, Askhad Jdkeev from Kazakhstan. همچنین مهمان فقری از عربستان سعودی، دیرکتوری داوران جودوی آسیا
جنابی الحسن نبیل رو هم خوش آمدید میگوییم. And the other honored guest in our country, the head of Asian referees, Al Hassan Nabin from Saudi Arabia. حالا در فضای متنتنی ایدانه و کفکوبی های صمیمانه ما و شما مرحله نهایی روزی اولی این مسابقات محتشم جام آسیا میان نورسان و جوانان برگزار میگردد که به همه اشتراکچیان مرحله نهایی و پهلوانانی که برای جایزه های ارزنده تلاش می‌ورزند ظفر و موفقیت آرزومندیم. So now, ladies and gentlemen, in just a few moments, the final rounds of the Asian Cup Championship will start. Please enjoy the event. همان راهی که پایانش نمیبینم وطنداریست وطنداری همان دردی که درمانش نمیبینم وطنداریست وطنداری همان راهی که پایانش نمیبینم وطنداریست وطنداری همان دردی که درمانش نمیبینم وطنداریست وطنداری رهی آسان شوی مشکلی خود را همه جور رهی آسان شوی مشکلی خود را همه جوید همان مشکل که آسانش نمیبینم وطنداریست وطنداری همان مشکل که آسانش نمیبینم وطنداریست وطنداری همان مرده که از تیری عدو دارد جراحت ها ولی چشمانی بیانش نمیبینم وطنداریست پریشان گشتگان را تا قیامت نیست آسایش همان جمع پریشانش نمیبینم وطنداریست وطنداری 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 وطنداری
اگر فکری وطن در سر نباشد سر چی کار آید دل خالیز ارمانش نمیبینم وطن داریست فدایی را شکایت هجو از باری گرانش نیست زی عمری خود پشیمانش نمیبینم وطن داریست همان راهی که پایانش نمیبینم وطن داریست وطن داری همان دردی که درمانش نمیبینم وطن داریست وطن داری رهی آسان شوی مشکلی خود را همه جور رهی آسان شوی مشکلی خود را همه جور همان مشکل که آسانش نمیبینم وطن داریست وطن داری همان مشکل که آسانش نمیبینم وطن داریست وطن داری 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 وطن داری
And now, in the weight of age category, bronze medal in tatami 1. اینا قهرمانی وزن 80 گرم برای بدن سالانه مدال برنجی و tatami 1 آغاز می‌کنیم. дуруд дӯстони арҷуманд, мухлисон ва ҳаводорони шабакаи варзиш. тавре медонем акнун ба оҳистагӣ мусобиқоти сатҳи бонуфуз ба тоҷикистони азиз меояд. ҷоми осиё яке аз мусобиқоти хеле муҳим барои ҷавонону наврасон акнун дар қалби тоҷикистон душанбеи азиз имрӯз оғоз гардид ки беҳтарин наврасон аз қитъаи осиё барои иштирок дар ин мусобиқот омаданд. баъд аз рақобату талошҳои хеле зиёд акнун ин мусобиқот дар рӯзи аввал беҳтаринҳо тавонистанд ки роҳи худро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳанвор кунанд. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем акнун барои ба даст овардани нишонҳои биринҷӣ вазни то 48 килограмм рақобатҳо оғоз мегарданд. хуб, акнун дар вазни то 48 килограмм мубориза барои нишони биринҷӣ ду ҷудокори тоҷикистонӣ бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. нушин ҷумаева сафедпӯш бар муқобили марьям назарова кабудпӯш, ҳарду ҳамчун гуфтем намояндагони тоҷикистон ҳастанд. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем як фишор инҷо юко ҳаст аз ҷониби ҷумаева имтиёзи аввалро ба даст меорад ин бону. албатта хеле хуб аст қабули ин гуна мусобиқаҳо дар тоҷикистон, чаро ки ана ҳамин гуна ғунчаҳои наврӯста ба оҳистагӣ кашф мегарданд ва метавонанд ки ба майдонҳои аз ин ҳам бузургтар роҳи худро ҳанвор созанд. талошҳои аввалро мо дидем аз ҷониби нушин ҷумаева ки нахустин имтиёзро ба даст овард ва ҳоло аз ҳалуки берина хубтар истифода мебарад. бори дуюм ба гирифтани имтиёзи юко мушарраф гардид. дар ду ҳолат имтиёзи юкоро ба даст овард ва акнун пешсаф мегардад дар 1 дақиқаи анҷом гардида. хуб, нушин ҷумаева дар рақобатҳоро мустақиман аз марҳилаи 4 ниҳоӣ шурӯъ кард. ӯ аз намояндаи узбекистон хулкар хушбахтова шикаст хӯрд ва баъдан дар марҳилаи тасаллубахш тавонист атаҷонова аз тоҷикистонро шикаст бидиҳад ва баъдан ба ин ҷо биёяд. таваҷҷӯҳ мекунем ба фишорҳои навбатӣ назар ва хуб, ҳарифаш марьям назарова бошад. рақобатҳоро бар муқобили ҳарифаш аз узбекистон шурӯъ кард. динора омонова ӯро шикаст дод. дар марҳилаи нимниҳоӣ аз паҳлавони дигари узбекистонӣ зарнигор улшанова шикаст хӯрд ва ба ин марҳила омад мустақиман. ва ҳоло мебинем ки муборизаро бар муқобили ҳамватани худ барои ба даст овардани медали биринҷӣ идома дода истодааст. ёдовар мешавем ки барои ҳарду ин бонувон иштирок дар ин гуна мусобиқоти бонуфузтар ва касби таҷриба ва умуман дар корномаи худ гирифтани нишонҳои мусобиқоти бонуфузтар қадами аввал аст ва метавонад, мо қаблан ҳам ишора кардем ки дар рушди махсусан ҷудои бонувон заминаи мустаҳкам гузорад. ҳоло таваҷҷӯҳи назар ва барои буғӣ кардани ҳариф то куҷо ӯ муваффақ мешавад. бисёр мавқеияти хуб аст. воқеан аз ҳамин ҳолатҳо агар истифода баранд ин маънои онро дорад ки дар ҳамон толорҳои варзишӣ ба таври даркорӣ ҳолатҳои кор дар заминро хубтару беҳтар мураббиён ба кор монданд. ва ҳоло як таваҷҷӯҳ ҳам кард назар ва марьям назарова, вале ҳолатҳои кор дар заминро хубтару беҳтар ӯ истифода карда натавонист. акнун аз ҳолати росто барои доштан таваҷҷӯҳ ҳаст. сари остин ҳарду як зайл доштанд. аба муҳимтар пайдо кардани мавқеияти мусоид аст.
акнун мавқеи хуб барои Назарова ба миён омад ва имтиёзи ва зарибаҳо гузорӣ мекунад, аммо талоши Ҷумаева зидди ҳамларо хубтару беҳтар истифода кард. Дар ҳамин ҳолат камтар аз 1 дақиқаи дигар боқӣ монд, вале пешсафи пурра инҷо бар ҷониби Нӯшин Ҷумаева аст. барои Марьям Назарова воқеан мушкилтар мешавад. инҷо шояд ши додияд довар ба ҳарду. бале, аз ҳамон дастакзаниҳои бидуни амалкард, бидуни ҳаракат маълум буд ва акнун Нӯшин Ҷумаева ва аз ҳариф хафотар мемонад ва ҳарду ҳам шидо гирифтанд ва як кӯшиши дигар аз ҷониби бонуи сафедпӯш ва талоши Марьям Назарова барои буғӣ кардани ҳариф 2 маротиба аст ки дар замин равона мегардад, аммо ӯ муваффақ шуда наметавонад. хуб, сонияҳои хеле башумор то анҷоми ин рақобат боқӣ монданд ва акнун пешсафӣ бар ҷониби Нӯшин Ҷумаев аст ки ӯ ҳам як имтиёзи вазари дорад ва 2 имтиёзи юко. талоши Назарова бенатиҷа аст дар чанд ҳолате ки мо мушоҳида мекунем. мавқеҳое ки барои буғӣ кардан аст пайдо мекунад, вале на акнун дар ин мубориза талошу муборизаи ин бонувон ба ҷое расид ки Нӯшин Ҷумаева бонуи тоҷикистонӣ дар вазни то 48 килограмм ба гирифтани медали биринҷи ин вазн мушарраф гардид. барандаи медали биринҷи варзишгар Нӯшин Ҷумаева аз Тоҷикистон мебошад. медали биринҷи дар Тоҷикистон боқӣ мемонад. барандаи медали биринҷи варзишгар аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон Сарвинор Асосамадова ва барандаи хуб, акнун нафароне ки барои медалҳои биринҷи вазни то 48 килограмм мубориза бурданд муваффақ шуданд. яке аз Ӯзбекистон Зарнигор Мбаева, дигаре аз Тоҷикистон Нӯшин Ҷумаева. баъд аз чанд лаҳза мо таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати ниҳоӣ барои ба даст овардани нишони тилло. хуб, акнун барои ба даст овардани медали тилло рақобат оғоз мегардад. Зарнигор Улашова сафедпӯш аз Ӯзбекистон, Ҳулкар Хушбахтова кабудпӯш, ҳарду намояндагони ҷумҳурии Ӯзбекистон барои ба даст овардани нишони тиллои вазни то 48 килограмм нерӯсанҷӣ мекунанд. акнун таваҷҷӯҳи аввалро мо мебинем инҷо ки чӣ гуна ин рақобат бароҳо монда мешавад. нахустин расишҳоро мебинем ки чӣ гуна аз боло доштан бисёр мавқеияти хуб аст барои Улашова бонуи сафедпӯш ва як ҳаракатро ҳам анҷом дод, вале акнун ба таври
пушноки ё ҳамон ба истлоҳ тумаи нагиро мехоҳад истифода барад хушвақтова, вале ба ин равиш ман фикр мекунам ӯ муваффақ шуда наметавонад. Зарнигор Улашева дар рақобати аввали худ озод буд, мустақиман нерӯсанҷиҳоро аз марҳилаи нимниҳоӣ шурӯъ кард. ӯ тавонист Марьям Назарова бонуи тоҷикистониро шикаст бидиҳад ва роҳашро ба ин ҷо биёрад. бонуи ӯзбекистонӣ бошад дар марҳилаи аввал Нушин Назарова намояндаи Тоҷикистонро шикаст дод ва дар марҳилаи нимниҳоӣ бошад тавонист ҳамватани худ Сарвиноз Абдусамадоваро аз садди роҳаш берун кунад ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кунад. Як лаҳза барои нигоҳ доштани ҳариф дар замин Улашева ҳам таваҷҷӯҳ кард, аммо муваффақ шуда натавонист. воқеан дӯстони азиз, месазад мо як чизро бигӯем ки бубинед мо Тоҷикистон ба оҳистагӣ чӣ гуна мезбони чунин мусобиқаҳои сатҳӣ бо нуфуз мегардад. таваҷҷӯҳи Улашева инҷо имтиёзи юком меорад барояш, кӯшише ки бар муқобили ҳарифаш дост ва ҳамин гуна мусобиқот ва ҳамин гуна мезбонӣ кардани ин мусобиқаҳои бо нуфуз барои наврасону ҷавонони тоҷикистонӣ метавонад ки имконияти хубро ба миён биёрад, чаро ки мо мезбон ҳастем, имкон дорем ки шумораи зиёди варзишгаронро ба рӯйхати иштирокчиён ворид кунем ва онҳо ба оҳистагӣ дар ватани худ, дар майдони худӣ таҷриба бигиранд. ва акнун талошҳои ин ду бонувонро мо дидем ва роҳи таъин намудаи ҳадро ҳам барои шумо гуфтем ки дар ин вазн иштирокчиён 7 нафарро ташкил медоданд ва аллакай аз миёни 7 нафар як бонуи тоҷикистонӣ ба гирифтани нишони биринҷӣ мушарраф гардид. бо сари зону нишаст хушбахтова ва мехост партоф анҷом диҳад, аммо муваффақ шуда натавонист. ба ҳар ҳол бонуи кабудпуш кӯшиш мекунад ки он имтиёзе ки аз даст дод онро ҷуброн намояд. як поизани дигар ва таваҷҷӯҳ барои бо сари зону нишастан. дар ду ҳолат мо дидем ки муваффақ шуда наметавонад хушбахтова. каме аз пои худ лад бардошт фикр мекунам. албатта чун мо мушоҳида кардем имрӯз аз соати 10 субҳ то ба ҳол мухлисону ҳаводорони ҷудо ба макони баргузории мусобиқот омаданд ва ҳам варзишгарони тоҷикистонӣ ва ҳам паҳлавонони дигар кишварро мухлисӣ карданд. ва бубинед то ҳол дар нишастҷойҳо он нафароне ки воқеан муҳаббат доранд ба ҷудо нишастан рақобатҳоро пайгир ҳастанд. талош ҳамоно зиёдтар мешавад аз ҷониби хушбахтова, зеро ӯ медонад ки аз ҳариф бо як имтиёз қафо мемонад ва шидо мегирад. баръакс дар ҳолати охир фаъол буд хушбахтова, вале довар ба ӯ шидо медиҳад. як поизании дигар аз ҷониби Улашева. на бо ин шакл душвор аст гирифтани имтиёз. хеле суръати паст дошт ҳаракате ки аз ҷониби Улашева буд. зарнигор Улашева муваффақ шуда натавонист. мураббиён ҳам албатта садо мекунанд барои шогирдони худ, новобаста аз оне ки медали тилло хоҳу нохоҳ ба кишвари ӯзбекистон меравад. аммо гап сари натиҷаи инфиродӣ аст. ин гулдухтарони ҷавон, ин гулдухтарони наврас мехоҳанд ки натиҷаи инфиродии худро албатта хубтару беҳтар кунанд. ва ҳаминтар вақт ба анҷом мерасад. танҳо бо тафовути як имтиёзи юко ки кӯчактарин имтиёз аст дар ҷудо,
зарнигор улашова тавонист бар муқобили ҳамватани худ пирӯзиро ба даст биёрад ва соҳиби нишони тиллои вазни то 48 килограмми бонувон гардад. حاضرین و مهمان گرامی، اینک توجه بنماییم به مراسم جایزخواری در وزن 40 کیلوگرم میان بانوان. Ladies and gentlemen, please attention to the our ceremony in the women's category under 40 kilogram. دوستان عزیز توجه میکنیم به مراسم تقدیم جایزه ها و بانوان وزن تا 40 کیلوگرم. در این وزن دو بانوی ازبکستانی در مقام‌های اول و دوم قرار گرفتند. چون در این وزن اشتراکچیان خیلی کم بودند، از این سبب این دو نفر همچون مدعی مقام‌های اول و دوم را اشغال کردند. کاتب گنرالی دایرکتور گنرالی کمیته ملی المپی مافزونا چوریوا و کاتب گنرالی کمیته ملی المپی تاجیکستان محمدشاه عبدالله‌زاده این مدال ها را تقدیم میکنند. برنده نشان نقره وزن تا 40 کیلوگرم اعزازه нариманова ва нигора сафарова ба гирифтани медали тиллои ин вазн мушарраф гардид. ҳар ду ҳам бонувони ҷумҳурии ӯзбекистон ҳастанд. акнун ҳамзамон ба ғолибони ин вазн гулдастаҳо ҳам тақдим карда мешавад. عبدالله‌زاده محمدشاه کاتب گنرالی کمیته ملی المپی تاجیکستان این گلدسته ها را تقدیم نمودند. اکنون با شرافت پیروزی این بانو سرود ملی جمهوری ازبکستان صدا می‌دهد. شکر زیاد و اینا افغان گنرالی با ورزشکاران. اکنون نخستین نفران موفق در روز اولی جام آسیا میان نورسان و جوانان از میان نورسان این گلدختران جمهوری ازبکستان بودند که موفقیت را به دست آوردند و با شرافت آنها سرود ملی این کشور صدا داد. واقعا جای افتخار است در این سال آنها الکی در میدان‌های بزرگ شرف ملت خود را حمایت میکنند و با شرافت آنها سرود ملی کشورشان صدا می‌دهند.
بازیکنان گرامی اینان باز توجه کنید و مراسم سپوری در از 44 کیلوگرم یعنی بالا акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба маросими тақдими ҷоизаҳо ба бонувони вазни то 44 килограмм. нафароне ки дар ин вазн натиҷаҳои беҳтарро ҳам ба даст оварданд, инҳо аз кишварҳои тоҷикистон ва ӯзбекистон аст. хуб, муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Муҳаммад Толиб Шукризода ҷоизаҳоро тақдим мекунанд. хуб, бонувони ӯзбекистони ва тоҷикистон Зулайхо Мардонова аз Тоҷикистон ба гирифтани нишони биринҷӣ мушарраф гардид. ҳамзамон Оминабону Тошева ба гирифтани медали нуқра мушарраф шуд дар вазни то 44 килограмм. Диёра Саидқулова бонуи ӯзбекистонӣ ба гирифтани медали тиллои ҷоми Осиё дар Тоҷикистон мушарраф шуд. ин бонуи муваффақ, ин навраси муваффақ ки ҳамакунун метавонад ки акнун қадамҳои устувор гузорад. ректори донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон Амирҷон акнун ин Амирҷон Иброҳимзода гулдастаҳоро ба ин гулдухтарони муваффақ тақдим мекунад. хуб, бори дуюм пайҳам акнун дар фазои душанбеи азиз суруди миллии ҷумҳурии ӯзбекистон садо медиҳад. تشکر زیاد. اینک عکس‌های خاطره‌ای با ورزشکاران. خب، برای بانوان یا گلدختران ازبکستانی البته این خیلی شرف بزرگ است و مخصوصا برای گلدختران ما نیست که اکثریت آنها، بیشتری آنها در این گونه مسابقه های با نفوذ برای اول قدم های استوار میگذارند و با گرفتن نتیجه های بسیار هم نظررس مشرف میگردند. حاضرین گرامی، در تمرین برای به دست آوردن مدال رنجر وزن 50 کیلوگرم. خب بیننده عزیز، همکنون ما توجه میکنیم به رقابت وزن تو 50 کیلوگرم میان پسران. خب برای به دست آوردن نشانی
биринҷӣ албатта дар ду гилем рақобатҳо шурӯъ мегарданд. Мо таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати вазни то 50 килограмм, ҷое ки Сафархуҷа Сайфуллоев бо либосҳои сафед аз Узбекистон бар муқобили Умар Муриматов аз Тоҷикистон нерӯсанҷӣ мекунад. паҳлавони тоҷикистонӣ нахустин фишорро бар муқобили ҳарифаш меорад ва ҳолати боғӣ карданро ҳам хубтару беҳтар истифода мекунад. ҳанӯз дар сонияҳои аввал бисёр хуб дурахшид дар ин ҳолат Умар Муриматов. хуб, Муриматов гуфтем ҷудогӣ кабуд дорад аз Тоҷикистон, вале мавқеиятро аллакай аз даст дод. паҳлавони мо мавқеиятро аз даст дод. ҳанӯз аз он лаҳзае ки паҳлавони узбекистонӣ ҳарифро дошт, мо аллакай дарк кардем ки дигар мавқеият аз даст рафт барои Умар Муриматов. ҳамин тавр Сафархуҷа Сайфуллоев аз Узбекистон дар вазни то 50 килограмм бидуни шонс тавонист ки паҳлавони тоҷикистонӣ Умар Муриматовро шикаст бидиҳад ва ба гирифтани медали биринҷи вазни то 50 килограмм мушарраф гардад. дар оғоз хеле хуб шурӯъ кард паҳлавони мо, вале ана ҳамин ҳолат дигар мавқеиятро аз даст дод. қуввааш басандагӣ накард ва бо ду шона ба замин рафт. ҳалуки дарунаро бисёр оливу саривақтӣ истифода кардааст паҳлавони узбекистонӣ Сафархуҷа Сайфуллоев. набояд ҳамин гуна мавқеият аз даст мерафт, вале рафт. хуб, дар вазни то 50 килограмм довталабон хеле зиёд буданд, 41 нафарро ташкил медоданд ки дар ин миён ба ҷуз паҳлавонони тоҷикистонӣ намояндагони Узбекистон, Озарбойҷон хуб ширкат доштанд ва аксарияти он нафароне ки муваффақтар буданд роҳашонро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор карданд. дӯстони азиз, бори дигар ёдовар мешавем ки ҷоми Осиё миёни наврасону ҷавонон дар душанбеи азиз ин қадамҳои аввал барои наврасону ҷавонони Тоҷикистон хоҳад буд, махсусан барои он мураббиёне ки дар сартосари кишвар ба тайёр кардани беҳтарин варзишгарон машғул ҳастанд ва онҳо метавонанд ки ба оҳистагӣ роҳи худро ба майдонҳои бузург, махсусан шогирдони худро ба майдонҳои бузург омода конанд. ва дӯстони азиз, чӣ тавре ки мебинед ҳамоно мухлисон ва ҳатто бубинед кӯдакону мӯйсафедон ба тамошои рақобати паҳлавонон омаданд. ба ростӣ аллакай намояндагони Федератсияи ҷудои ҷаҳонӣ ва намояндагони дилхоҳ Федератсияи ҷаҳонӣ ба хубӣ медонанд ки дар Тоҷикистон мусобиқот чӣ гуна баргузор мегарданд, мухлисон чӣ гуна пазироӣ мекунанд ва ин дар ҷоми Осиёи наврасон ҳам мо ҳамин чизро аллакай мушоҳида мекунем.
golden score. ببینید دوستان عزیز چگونه فضای زیبا چگونه فضای دیدنی در قلب تاجیکستان دوشنبه عزیز که ما قبلا هم اشاره کردیم که میزبانی کردن همین گونه مسابقه ها اگر از یک طرف برای تجربه گرفتن پهلوانان ما مساعدت کند، از جانب دیگر میتواند که نفوذ و اعتبار کشور ما را در سطح مسابقات با نفوذ بالاتر و والاتر برد. حالا نمایندگان آذربایجان و ازبکستان برای به دست آوردن نشان دومی برنجی در وزن تا 50 کیلوگرم نیروسنجی دارند. ساتوربکوف و محمودوف کبودپوش است از آذربایجان، ساتوربکوف سفیدپوش از کشور ازبکستان. و حالا توجه میکنیم که این حلقه دقیقه های اضافه گردیده است، یعنی گلدن سکور. تا کنون هر دو این پهلوانان با گرفتن نتیجه در کره مشرف نگردیدند و حتی ببینید کور تا با گلدن سکور طول کشید ولی تا کنون حتی شیدو هم ندارند. این از آن دلالت میدهد که هر دو رقابت برابر تا با همین لحظه ها نشان دادند و یک تلاشی پهلوان ازبکستانی نزدیک بود که ساتوربکوف با گرفتن امتیاز مشرف گردد، اما برای حرکت های کار در زمین پهلوان ازبکستانی موقعیت را برای خود مهیا کرد ولی پایهایش میان پایهای حریف مستحکم داشته شده است. ولی در این حالت یک لحظه پایهای خود را از میان پایهای حریف رها کرد ولی نه، فرصتی که در اختیار داشت ساتوربکوف از ازبکستان نتوانست که خوبتر و بهتر استفاده کند. و یک فشار دیگر را ما دیدیم، هر دو هم برابر به زمین آمدند. خیلی رقابتی طولانی شد. نیروسنجی دامیر ساتوربکوف بر مقابل حریفش از آذربایجان دیوید محمودوف، ولی تا کنون نتیجه نیست. حالت بوقی کردن را یک لحظه به میان آورد پهلوان آذربایجانی ولی خوبتر و بهتر تا به آخر آن را استفاده نکرد. اما توجه محمودوف از آذربایجان پورا به حالت های کار در زمین است. باز هم حریف را میخواهد به سمت دیگر گرداند ولی تا کنون موفق نیست. تلاش هست از جانب پهلوان آذربایجانی دیوید محمودوف، اما موقعیت را پهلوان ازبکستان ساتوربکوف دیگر میکند. ساتوربکوف فشار میارد ولی همان زیر چنگال حریف قرار گرفته است. دوباره هم رقابت را باز میدارد. دامیر ساتوربکوف در مرحله اولی رقابت آزاد بود. نیروسنجی را از دور دوم بر مقابل پهلوان تاجیکستانی حفیظ زاده محمدی حفیظ زاده شروع کرد
ҳафиззодаро шикаст дод. Баъдан дар марҳилаи сеюми рақобатҳо Абубакр Мирзоев аз Тоҷикистонро ноком кард ва дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ Умар Муриматов аз Тоҷикистонро аз паҳлавони тоҷикистонӣ шикаст хӯрд ва ба марҳилаи тасаллубахш омад Сатторбеков, ки онҷо Муяссаршоҳ Саидов аз Тоҷикистонро шикаст дод ва имкони мубориза барои медали биринҷиро пайдо кард. ҳарифаш аз Озарбойҷон Девид Маҳмудов рақобатро бар муқобили паҳлавони тоҷикистонӣ Мадихон Давлатов шурӯъ кард. Мадихонро шикаст дод, ба марҳилаи дигар гузашт ва ҳамин ҳолат барои Сатторбекови ӯзбекистонӣ бисёр хубтар буд. ҳоло ҳам метавонад ки ҳарфро ба ду шона ё ба пушт ба замин нигоҳ дорад, муваффақ нашуд. хуб, баъдан намояндаи Озарбойҷон рӯи худро ба марҳилаи дуюм овард. онҷо Муҳаммадҷон Каримов аз Тоҷикистонро шикаст дод, ба марҳилаи сеюм гузашт. Идрис Мирзоев аз намояндаи дигари Тоҷикистонро ноком кард, ба марҳилаи чаҳор якниҳоӣ гузашт. дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ паҳлавони тоҷикистонӣ Негматов Ҳазратбекро ноком кард ва роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ овард, ки аз марҳилаи нимниҳоӣ аз паҳлавони ӯзбекистонӣ Эшпуллотов ноком шуд ва мустақиман мебинем ки намояндаи Озарбойҷон барои медали биринҷӣ мубориза медиҳад. бубинед 5 дақиқа аз голденско ё вақти изофагардида сипарӣ мешавад, аммо то кунун имтиёз нест ва рақобати дилгиркунанда аст. баростӣ ҳарду ҳам анакнун довар ба оҳистагӣ ба муҷозот кардани паҳлавонон ҳам шурӯъ кард. ишораи довар барои гурехтан аз ҳамлаи рақиб ба Сатторбекови ӯзбекистонӣ буд, ки ба ӯ шидои аввалро дод ва фаъол шуд. ва ҳолати буғӣ карданро ҳам мехоҳад истифода барад. паҳлавони ӯзбекистонӣ ноком аст. хуб, таваҷҷӯҳи ҳама ба ҳамин рақобат аст, ки кай ҷанбаст мешавад ва ҳарчи зудтар ғолиб муайян гардад. анакунун аз пасгиребони ҳариф Маҳмудов аз Озарбойҷон доштааст мавқеиятро пайдо кунад. агар хубтару беҳтар мешавад, натавонист сари зону ва кӣ партоф мекунад. ҳар касе ки аввалин имтиёзро бигирад, ӯ пирӯз аст дар ин нерӯсанҷӣ. ва натавонист Сатторбеков, натавонист паҳлавони ӯзбекистонӣ. бештар аз 6 дақиқа ҳам сипарӣ мешавад, вале то кунун ғолиби ин ҷуфт муайян нест. дар бисёри ҳолатҳо баробар будани қувваҳо ҳам нақши хеле калон дорад. аз ҳамин лиҳоз пирӯзӣ ё бар муқобили якдигар иҷрои усул душвор мешавад. билохира Маҳмудов аз кишвари Озарбойҷон тавонист ки баъд аз рақобати хеле тӯлонӣ ҳарифаш Сатторбековро аз Ӯзбекистон шикаст бидиҳад ва барандаи нишони дуюми биринҷӣ дар вазни то 50 килограмм гардад. намояндаи Озарбойҷон хеле талош кард, билохира муваффақ шуд. хеле рақобати воқеан тӯлонӣ буд ва билохира Девид Маҳмудов аз Озарбойҷон кори худро кард.
таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати марҳилаи ниҳоӣ дар вазни то 50 килограмм барои ба даст овардани нишони тилло ду паҳлавони ӯзбекистон рӯёрӯи ҳамдигар қарор гирифтанд. Дар ин вазн беҳтарин баромаданд паҳлавонони ӯзбекистонӣ. сафедпӯш Абдуразоқҷон Бурҳонов аст. Дар экранҳои мову шумо ӯзбекистонро намояндагӣ мекунад. Темур Малик Эшпулотов кабудпӯш, ӯ низ паҳлавони навраси ӯзбекистон аст. Талош мубориза барои ба даст овардани медали тиллои вазни то 50 килограмм. хуб, нахустин фишорҳоро мо мебинем хеле наздик ба ҳамдигар ва ҳардуам ба самти чап таваҷҷӯҳ доранд. аз боло доштан нахуст шурӯъ кард Эшпулотов, вале мавқеияти мусоидтар пайдо нашуд барои ӯ ва ҳоло бошад фишорро боз бештар мекунад Бурҳонов. ҳарду аз рӯи Гиленберн рафтанд. хуб, албатта хоҳу нохоҳ медали тилло ба ӯзбекистон меравад, аммо натиҷаи инфиродӣ барои ин паҳлавонон хеле муҳим аст. Абдуразоқҷон Бурҳонов дар марҳилаи аввали рақобатҳо озод буд дар вазни то 50 килограмм. Баъдан Бинёмин Каримов паҳлавони тоҷикистониро дар марҳилаи дуюм шикаст дод ва як чархиши бисёр ҳамолӣ. довар юко баҳогузорӣ мекунад ҳаракати Эшполотовро. баъдан дар марҳилаи сеюми рақобатҳо Бурҳонов намояндаи Тоҷикистон Абубакр Шаҳбозовро ноком кард. Дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ Саидовро ва дар марҳилаи нимниҳоӣ бошад Умар Мурматовро. ин рақобат акнун маҷрои дигар касб мекунад. тезу тунд мешавад, фишорҳо бештар мегарданд ва ҳоло барои ба даст овардани нишони тилло миёни ду паҳлавони ӯзбекистонӣ талош хеле хубтару беҳтар ба назар мерасад. оғози ин рақобат бисёр бо суръат шурӯъ шуд ва ҳоло бошад каме акнун аз эҳтиёткорӣ ҳам ин паҳлавонон кор мегиранд. ҳалоки як пойзанӣ аз самти берун аз ҷониби Бурҳонов, вале бенатиҷа буд. вай усули камариро бисёр хуб иҷро мекунад Бурҳонов, аммо бенатиҷа буд. хуб, баъдан гуфтем дар марҳилаи нимниҳоӣ Абдуразоқҷон Бурҳонов Умар Мурматов паҳлавони тоҷикистониро шикаст дод ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ овард. ҳамватани ӯ Эшполатов бошад нерӯсанҷиҳоро аз ин гуна ҳаракати зебо ва партофти ҷолиб, вале бенатиҷа. аммо инҷо Бурҳонов ҳамватани худро бо усули буғӣ кардан таслим мекунад. бубинем, иродаи қавӣ ва фишорҳои пайваста тавонист ки натиҷаро куллан дигар кунад. Эшполотовро таслим мекунад Абдуразоқҷон Бурҳонов ва барандаи нишони тиллои ин вазн мешавад. ипон чаро боз пас гирифта мешавад ва ғайриқоида буғӣ кардани ҳариф. инҷо баръакс ипон боз пас гирифта шуд. шидо медиҳад довар ба Бурҳонов ба хотири ғайриқоида амал кардан. ва акнун Эшполотов сари зону нишаст ду маротиба. аз миёнбанди ҳариф хеле хуб доштааст Бурҳонов, вале ана ҳамин ҳолат барояш мувофиқтар пайдо нашуд. довар ҳам рақобатро боз медорад. Темур Малик Эшполотов рақобатҳоро аз даври аввал бар муқобили Муслим Абдуллоев аз Тоҷикистон шурӯъ кард, ӯро шикаст дод. баъдан
қувватов абубакр қувватовро шикаст дод, баъдан сайфуллоевро ноком кард ва имтиёзи юкои дуюмро ҳам ба даст меорад эшполотов ва фишорро барои буғӣ кардани ҳариф идома медиҳад. хуб, баъдан гуфтем эшполотов сайфиддиновро ноком кард. дар марҳилаи чаҳор як ниҳоӣ сайфиддиновро ҳамватани худро аз сади роҳи худ берун кард ва дар марҳилаи нимниҳоӣ бошад эшполотов тавонист Девид Маҳмудов аз Озарбойҷонро шикаст бидиҳад ва роҳашро ба ин марҳила биёрад. роҳи таъин намудаи ҳардуро ҳам гуфтем ва акнун бо 2 имтиёзи юко пешсаф аст Тимур Малик Эшполотов. чӣ буд ин ҳолат? ипон набуд магар агар пеш аз иҷрои ин усул довар рақобатро боз надошта бошад, фикр мекунам имтиёзи 100% буд. таваҷҷӯҳ мекунем талоши инҷо зидди ҳамларо истифода кард Тимур Малик Эшполотов ва доварон ба наварҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ карданд. ин ҳолатро тафтиш доранд ва акнун то куҷо имтиёз буд ё на довар қарори ниҳоии худро мебарорад ва баъдан акнун рақобат идома мекунад ё дар ҳамин ҷо Эшполотов пирӯз мегардад. вазари ба ӯ гузорӣ мегардад амалкарде ки ин ҷо анҷом дода шуд аз ҷониби Бурҳонов. ин ҷо баръакс Бурҳонов билохира дар сонияи бале ин ҷо иштибоҳ буд. ин ҷо Эшполотов вазари гирифт ва акнун як ҷавоби бисёр ҳам арзанда медиҳад Бурҳонов ва ипон дар сонияҳои поёнӣ 11 сония то анҷоми ин рақобат боқӣ монд ва ин ҷо Бурҳонов Абдуразоқҷон Бурҳонов натиҷаро дигар мекунад ва шояд боз довар ба наварҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ кунад ё на. бале, билохира талошҳои Абдуразоқҷон Бурҳонов дар вазни 50 килограмм тавонист ки ҳамватани худро шикаст бидиҳад ва нишони тиллоро моли худ кунад. хеле рақобати сахту сангин буд. акнун маросими тақдими ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои вазни то 48 килограмм ҳам оғоз мегардад ки дар ин ҷо муваффақият ба даст оварда. директори ширкати М-Group Қурбоналӣ Сафаров медалҳоро ба беҳтаринҳо тақдим мекунад. барандаи медали биринҷӣ Нӯшин Ҷумаев аз Тоҷикистон ва ҳамзамон аз Ӯзбекистон Сарвиноз Абдусамадова. барандаи нишони нуқра Ҳулқар Хушбахтова аз Ӯзбекистон ва нишони тиллоро Зарнигор Улашова ба даст овард. бонуи навраси ӯзбекистонӣ ки хеле муваффақияти бузург аст барои ин наврас. хуб, акнун гулдастаҳоро ба ин наврасони муваффақ
сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе раҷабалӣ бобохонзода тақдим мекунад. чеҳраҳои муваффақ нафароне ки аз ҳоли ҳозир қадамҳои устувор мегузоранд ба майдонҳои бузург ва акнун боз танинандозии суруни миллии ҷумҳурии ӯзбекистонро мо якҷо мешунавем. инак аксҳои хотиравӣ бо варзишгарон. вейтанинои вазни то 48 килограмм муайян гардиданд ки дар қатори онҳо албатта нӯшин ҷумаева аз тоҷикистон шомил буд. рақобатҳоро идома медиҳем. In tatami 1, there is a national referee from Kyrgyzstan, Timur Satiev. In tatami 2, there is a national referee from Tajikistan, Jumabek Shahidov. дӯстони арҷуманд, акнун мо рӯ меёрем ба вазни дигар, ба вазни то 55 килограмм. шорух иномҷонов ва озодбек атоқулов ҳар дуам паҳлавонони ӯзбекистонӣ ҳастанд ки барои ба даст овардани нишони биринҷӣ дар ин гилем нерӯсанҷӣ мекунанд. хуб, сафедпӯш шорух имомҷонов, кабудпӯш озодбек отақулов. гуфтем ҳар ду паҳлавонони ӯзбекистонӣ барои ба даст овардани нишони
биринҷи вазни то 55 килограмм дар гилеми дуюм нерӯсанҷиро оғоз карданд. Акнун расишҳо аз ҷониби паҳлавони сафедпӯш Иномҷонов ва фишорро зидди ҳамларо акнун Отақулов ба идома медиҳад. хуб, талош чандон бо муваффақона набуд. шорух Иномҷонов рақобатҳоро аз даври аввал бар муқобили Фирдавс Набиҷонови тоҷикистони шурӯъ кард. ӯро шикаст дод, ба марҳилаи дуюм гузашт. онҷо Абдуллобек Собиров аз Тоҷикистонро ҳам аз садди рӯи худ берун кард. ба марҳилаи сеюми рақобатҳо рафт. Исомиддин Қосимов аз Тоҷикистон дар марҳилаи сеюм ҳарифи Иномҷонов буд, ки ӯро ҳам шикаст дод. ба марҳилаи чаҳор якниҳоӣ рафт. дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ аз Азамат Собиров шикаст хӯрд, ҳамватани худ, ва ба марҳилаи тасаллубахш омад ва ипон мо дар мавриди Иномҷонов мегуфтем, вале ҳоло мо сухани худро нуқта нагузоштем, ки Иномҷонов бо имтиёзи ипон Отақулов ҳамватани худро ноком мекунад. бисёр ҳаракати олӣ ва рақобати хеле диданӣ анҷом дод Шорух Иномҷонов ва барандаи нишони биринҷи вазни то 55 килограмм гардид. инҷо аслан зидди ҳамларо хеле саривақтӣ истифода кард Иномҷонов ва имтиёзи комили ипонро ба даст овард. акнун ба осонӣ инҷо Шорух Иномҷонов пирӯзиро моли худ кард. дар гилеми якум ҳам мубориза барои нишони дуюми биринҷӣ идома дорад. ду ҳамватан аз Узбекистон барои ба даст овардани нишони дуюми биринҷӣ талош доранд. акнун мо ҳам ба ин гилем таваҷҷӯҳ мекунем, ҷое ки Холмуротов ва Рустамбек Содиқов ва ҳамватани ӯ Холмуротов бо ҳам андари майдон шуданд, ки Содиқов сафедпӯш аст, Холмуротов кабудпӯш ва бо як имтиёзи вазари ва як имтиёзи юко Содиқов аз ҳамватани худ пеш мегузарад. Холмуротов кабудпӯш, чун гуфтем, ишора кардем, дар рақобатҳои Асилбек Холмуротов аз рақобатҳои худро то ба марҳилаи нимниҳоӣ оварда буд, ки онҷо аз Азамат Собиров аз ҳамватани худ шикаст хӯрд ва натавонист ки ба марҳилаи ниҳоӣ роҳашро ҳамвор кунад ва мустақиман ба инҷо омад. Содиқов паҳлавони сафедпӯш, ки ҳамин ҳоло пешсаф аст, ӯ то ба марҳилаи чаҳор якниҳоӣ омад. аз Отақулов аз ҳамватани худ шикаст хӯрд, ба марҳилаи тасаллубахш омад, ки онҷо бо шикаст додани Оятулло Абдураҳмонов аз Тоҷикистон роҳашро ба ҳамин марҳила ҳанвор сохт. акнун бори дуюм муҷозот мешавад. шидо мегирад Холмуротов бар замиёне ки аз ҳариф ба тариқи имтиёз қафо мемонад ва мавқеияти муносиб тамом. имтиёз комил мешавад. имтиёзи комили ипонро ба даст меорад инҷо Содиқов. Рустамбек Содиқов бар муқобили ҳамватани худ инҷо пирӯз гардид ва нишони дуюми биринҷиро ҳам ба даст овард.
Ruslanbek Sobibekov. خب اکنون دوستان عزیز ما نزدیک میشویم به مرحله نهایی این وزن در وزن تا 55 کیلوگرم رقابت اکنون برای مدال طلا جالب و دیدنی خواهد بود، زیرا اکنون نخستین مرحله فینالی است که رقیبان گوناگون هستند. خوب در این وزن برای به دست آوردن نشان طلا ابوبکر خداییف از تاجیکستان بر مقابل عظمت صابیرов از ازبکستان نرو می‌سنجد و همین هیاهوی و شادی و خرسندی نورسان به خاطر ابوبکر خداییف است. همین پهلوان نورسی که در بازی‌های همبستگی اسلامی با گرفتن نشان برنجی مشرف گردیده و معذرت در بازی‌های اتحادیه دولت‌های مستقل با گرفتن نشان برنجی مشرف گردیده بود و اکنون حریفش از ازبکستان است، عظمت صابیرов و این رقابت خیلی جالب و دیدنی خواهد بود. اکنون مخلصان بیدار میشوند. ابوبکر خداییف سفیدپوش تاجیکستان، عظمت صابیرов کبودپوش ازبکستان. مبارزه برای به دست آوردن نشان طلای وزن تا 55 کیلوگرم. 1.6 پهلوانی ما بار دوم توجهش برای نشستن با سر زانو، اما صابیرов خوبتر انجام داد همین حالت را از گریبان حریف. اکنون هر دو یک زایل می‌دارند و پرتاف میکند اینجا خداییف، اما کمی سرعت بسندگی نکرد برای پهلوان تاجیکستانی، ولی فرصت هست همانا برای خداییف، اما رقابت را دوارباز می‌دارد و اشاره می‌شود که از مرکز باید شروع کنند. حالا آغاز نیروسنجی است، هر دو هم شانس دارند. خب عزت خداییف هم مربی هم پدر ابوبکر خداییف است که حالا در نزد گلیم با او توصیه می‌دهد. همین داشتن‌ها خیلی مهم است، اما از حد زیاد با این روش رقابت کردن خطر دارد، زیرا حریف درک کرد و حالت کار در زمین را اکنون میخواهد استفاده برد. نگذارد باید پهلوانی ما، زیرا بسیار حالت خطرناک است. صابیرов میخواهد در حالت استحکام حریف را نگاه بدارد. برای بوقی کردن حریف توجه میکند. خداییف تا کجا موفق میشود؟ حالت بوقی کردن را میخواهد استفاده برد پهلوان تاجیکستانی، ولی موفق نیست. ابوبکر خداییف رقابت‌ها را از دور دوم شروع کرد. او رمزالدین اسلامов پهلوان ازبکستانی را شکست داد. بعداً نماینده دیگری ازبکستانی اولباسجان زاکیرов را هم ناکام کرد. در مرحله 4-1 نهایی نماینده تاجیکستان عبدالرحمانов را از صدر روی خود برداشت. در مرحله نیم نهایی باشد آتقولов از ازبکستان را هم ناکام کرد، راهش را به مرحله نهایی آورد. و اینجا شید آمدید داور با پهلوان ازبکستانی و شید را باز پس میگیرد و با پهلوان تاجیکستانی شید را پس میگیرد و پهلوان ازبکستانی آگاهی اول را داد. بسیار رقابتی حساس، رقابتی و چگونه پرتاف میکند اینجا خداییف، اما این پرتاف به هدف نزدیک نشد. فشار پهلوان ازبکستانی بیشتر و بهتر در زمین است، چون در حالت راستا ما دیدیم کم توجه میکند صابیرов، اما الکی از روشی که خداییف استفاده میبرد پهلوان ازبکستانی با خوبی پای برد. باید روش را دیگر کند، از همین اصول دیگر کمتر استفاده برد. ببینیم حالا باز توجه میکند خداییف. فکر میکنم ببینید یک
танҳо таваҷҷӯҳаш ба ҳамон томои наги аст. ӯ мехоҳад ки аз ҳамин равиш истифода барад. ҳолати лад додани даст ё буғӣ карданро ҳам истифода мебарад, аммо муваффақ нашуд Худоев. хуб, Абубакр Шеров дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ аз ҳамин равиш чанд маротиба истифода кард. Билохира зери чанголи Ҳидоят Ҳайдаров қарор гирифт ва дар ҳолати асайкоми ӯро нигаҳ дошт. ҳамин ҳоло Худоев ҳам бештар бо ҳамин равиш такя мекунад. бубинем, гаштаю баргашта ба ҳамин равиш такя мекунад ки ин он қадар хуб нест. метавонад боз ба равиши дигар ҳасалуки дарона ё ва бори дуюм камфаъолии паҳлавони ӯзбекистониро довар инҷо мушоҳида кард. шидоро ба ӯ дод. аз сари остин медорад Худоев, вале на чаро чӣ лозим? ҳамин ҳолатҳо умуман дар кор нестанд. чанд маротиба истифода шуд, аммо ана ҳамин гуна истифода бояд кард. ана ҳамин гуна бояд истифода кард. чаро? он ҳуҷумҳои бардуруғ буд аз ҷониби Худоев. як бор нашуд, ду бор нашуд, се бор нашуд. дигар чаро аз мавқеи дигар, аз усулҳои дигар истифода намешавад? инҷо довар ва зариба ҳугузорӣ кард Партофти Собировро. ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ки ба наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунад. довар қарори ниҳоиро мебарорад. ба зариб боз пас гирифта мешавад. на инҷо ишора мекунад ки паҳлавони ӯзбекистонӣ бо сар ба замин омад, аммо тибқи қоидаҳои нав бо сар ба замин омадан бардошта шудааст аз миён. аммо ин рақобат аст, инро мо дигар чизе намегӯем. ҳамин тавр Абубакр Худоев аз Тоҷикистон барандаи медали тиллои вазни то 55 килограмм мегардад. мухлисон ҳам хеле хурсанд мегарданд. мухлисон дастпишурӯ мекунанд ба хотири муваффақият аз Абубакр Худоев истиқбол мекунанд ва ин равиш حاضرین و مهمان گرامی، اینک توجه می‌نماییم به مراسم جودوسپوری در وزن 50 کیلوگرم یعنی مردان. акнун маросими тақдими ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои вазни то 50 килограмм ҳам оғоз мегардад. инҷо раиси федератсияи ҷудои минтақаи рашт Шараф Бобоҷонов ҷоизаҳоро ба беҳтаринҳои вазни то 50 килограмм тақдим мекунад. Сафархуҷа Сайфуллоев ва Девид Маҳмудов аз Озарбойҷон ба гирифтани нишонҳои биринҷӣ мушарраф гардиданд. Темурмалик Эшполатов ба гирифтани нишони нухра мушарраф шуд ва Абдуразоқҷон Бурҳонов аз Ӯзбекистон дар ин вазн нишони тиллоро ба даст овард. сармураббии мунтахаби ҷудои Тоҷикистон Муҳаммадмурод Абдураҳмонов акнун дастагулҳоро ба нафарони ғолиб тақдим мекунад. ҳола акнун боз ба шарофати пирӯзии
паҳлавони ӯзбекистони суруди миллии ин кишвар садо медиҳад. ҳозирин ва меҳмонони гиромӣ, барои садо додани суруди миллии ҷумҳурии Ӯзбекистон аз ҷойҳои худ бармехезед. تشکر زیاد. اینک عکس‌های خاطره‌ای با ورزشکاران. خب همین طور بهترین های وزنی تا 50 کیلوگرم هم معین گردیدند، نشان و جایزه های خود را گرفتند و اکنون ما بعد از چند لحظه توجه میکنیم به وزن دیگر، وزن بانوان. خب ما قبلا در رقابتی که ابوبکر خدایوف پیروزی به دست آورد، البته در میان جوانان و نورسان با سر آمدن این البته خانسوکی ما که از میدان خارج می شود، ما قبلا دیگر طرز گفتیم اصلا این گونه است. بله درست است، وقتی که نورسان جوانان با سر به زمین می آیند این از میدان خارج کرده می شود، اما میان کلانسالان این چیز از بین برداشته شده است. به همین خاطر ما از بیننده عذر می‌خواهیم. خب ما توجه میکنیم دوستان عزیز و رقابت میان بانوان در وزن تا 52 کیلوگرم، جایی که ریحانه رازق‌زاده سفیدپوش بانوی تاجیکستانی، گلدختری تاجیکستانی، بر مقابل حریفش دلشادخان محمود جانووا از ازبکستان نیروسنجی میکند. حریف ریحانه کبودپوش است. اکنون توجه میکنیم که ریحانه چگونه هنرش را نشان میدهد بر مقابل حریفش از ازبکستان. موقع اطراف پهلوانی ازبکستانی خوبتر داشته است. و فشار را بیشتر میکند. ریحانه رازق‌زاده برای حریف را به زمین نگاه داشتند. از پسگیری خیلی نزدیک داشته است پهلوان ازبکستانی و در دو حالت اصول کمری یا سر سیفجی را میخواست استفاده کند، خوشبختانه موفق نشد. ریحانه رازق‌زاده رقابت ها را از دور اول بر مقابل نماینده ازبکستان نورالیوا، دلبر نورالیوا شروع کرد. شکست خود به مرحله تسلط بخش آمد و مستقیما اکنون در اینجا بر مقابل این حریفش نیروسنجی میکند. شیدا میگیرد محمود جانووا. محمود جانووا از مرحله 4 یک نهایی از مدینه قربانزاده شکست خورد.
ва ба ин марҳила мустақиман роҳ ёфт. ҳаракатҳои бонуи ӯзбекистонӣ бенатиҷа аст. райҳона розиқзода чанд мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ аллакай ширкат кард. ин бону дар қаҳрамонии ҷаҳони ҷавонон дар тоҷикистон ҳам иштирок кард. агар иштибоҳ накунам дар гранд-слами душанбе ҳам дар бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳам иштирок кард. таҷрибаи худро бо оҳистагӣ бештар мекунад розиқова ва ҳоло фишори хуб талош ҳамоно идома дорад, вале аз ҳар мавқее ки ин бонуон истифода мекунанд чандон ба мақсад наздик нест. хуб барои бо ҳолати кор дар замин таваҷҷӯҳ кард маҳмудҷонова аз ӯзбекистон, вале муваффақ нашуд. агар мо дӯстони азиз ба чанд соли пеш таваҷҷӯҳ кунем, бонувон дар риштаи ҷудо камандаркам дар тоҷикистон ба чашм мерасиданд. ҳоло бубинед шумораи бонувон хеле зиёд гардиданд, дар мусобиқаҳои бонуфус ҳам ширкат мекунанд. аллакай мо дар риштаи ҷудо нафаре дорем ки дар аксар мусобиқаҳо таърихсозӣ кард, натиҷаҳои бисёр ҳам хубро дар замони соҳиби истиқлолӣ ба даст овард, мадина қурбонзода, ва ҳоло дар марҳилаи ниҳоӣ ҳамин вазн барои ба даст овардани нишони тилло нерӯсанҷӣ мекунад. ман фикр мекунам ҳамагӣ мухлисон интизори рақобати мадина ҳастанд. фишори маҳмудҷонова бештар мешавад. то рафт вақт кам боқӣ мемонад то анҷоми вақти асосӣ ин нерӯсанҷӣ. фишор аз ҷониби ҳарду як зайл аст, аз боло доштааст инҷо маҳмудҷонов аз ӯзбекистон ки муваффақ нашуд. ва камфаъолӣ, камкорӣ ҳардуро инҷо довар ба инобат гирифт, ба ҳарду шидод дод ва бори дуюм муҷозот шуд бонуи ӯзбекистонӣ. ва мавқеият барои райҳона розиқзода хеле хуб буд. кӯчактарин фурсатро бояд истифода кард. ҳамин ҳолатро метавонист хубтару беҳтар истифода кунад бонуи тоҷикистонӣ. ва ҳоло вақт анҷом шуд, кор ба голденскор наздик мешавад. 2 сонияи дигар боқӣ мондааст то анҷоми нерӯсанҷӣ. хуб ҳамин тавр кор ба голден скор рафт. акнун рақобати ҳасостар аст, чун нахустин партоф, нахустин ҳаракате ки имтиёзовар мегардад, ин ба нафъи ҳамон паҳлавон хоҳад буд. аммо инҷо хеле ҳолати хатарнокро ба миён овард маҳмудҷонова. аз пасгиребони паҳлавони мо хеле мустаҳкам доштааст. бонуи
ай бонуи ӯзбекистони хеле мавқеияти хуб барои Райҳона Розиқзода ба миён омад. Агар пои худро дар ҳамин ҳолат раҳо кунад, метавонад ки паҳлавони ӯзбекистониро ба тахтапӯш дар ҳолати сайкоми нигоҳ бидорад. тавонист, аммо ҳариф аз чанголи Райҳона худро раҳо кард. наздик ба 1 дақиқа аст ки аз голденско мерусанҷӣ мекунанд. анамун мавқеи аз боло доштанро бояд ба ҳариф нагузорад Райҳона Розиқзода, чун хавфноктар аст. ва ҳоло таваҷҷӯҳ барои буғӣ кардани паҳлавони мо ва ҳатто метавонад ки ба тахтапӯш нигоҳ бидорад Райҳонаро. ба ҳариф бояд имкон надиҳад дар ҳамин ҳолат. Розиқзода пои худро агар раҳо кунад, Маҳмудҷонова хеле хатарнок аст барои Райҳона Розиқзода ва тавонист хушбахтона аз ин ҳолат раҳо шавад Розиқзода. Райҳона Розиқзода албатта ҷудоро ҳанӯз аз хеле кӯчак буданаш шурӯъ кардааст. дар ноҳияи Варзоб мо чандин маротиба мушоҳида кардем ки дар миёни писарон як худ танҳо машқ мекард ва ҳамон замон хеле хуб сухан мекунад Райҳона. ҳамон замон бо мақсади фатҳи қуллаҳои баланд ба толор меомад, худи ӯ иброз карда буд ва бубинем ки ҳамон орзуҳо ба оҳистагӣ амалӣ шуда истодаанд. Райҳона Розиқзода ба майдонҳои бузург роҳ ёфта истодааст. акнун аз гиребони ҳариф хеле хуб дошт Райҳона, аммо дар ин ҳолат мавқеиятро аз даст дод. хушбахтона Маҳмудҷонова партофти хубтару беҳтар анҷом дода натавонист. шидо ба Райҳона. акнун муҷозот баробар мешавад. шидоҳо баробар ҳастанд. ба ҳар ду хавфноктар шуд ва инҷо танҳо фишор ва ҳаракат ё партофти ҷолибтару диданӣ лозим аст ва мутаассифона мавқеиятро Райҳона Розиқзода аз даст медиҳад. ва ҳамин тавр бонуи ӯзбекистонӣ Маҳмудҷонова тавонист ки ба гирифтани медали биринҷии вазни то 52 килограмм мушарраф гардад. Дилшодахон Маҳмудҷонова барандаи нишони биринҷӣ гардид. дӯстони арҷуманд, рақобати муҳиму диданӣ ин шом ва хеле барои мо воқеан ҳам рақобати арзанда ин Мадина Қурбонзода, чеҳраи асосӣ дар миёни бонувон, дорандаи нишони биринҷи Гранд-слами Душанбе, барандаи нишони тиллои чемпионати Осиё миёни наврасон, дорандаи нишони тиллои ҷоми Осиёи наврасон дар Тошкент имсол моҳи май, ҳамзамон барандаи нишони биринҷи бозиҳои ҳамбастагии исломӣ, бонуе ки воқеан барои миллати мо, барои ҷудои кишвар акнун метавонад ки ифтихороварии хеле
зиёд дошта бошад бо ҷудогии сафед ба майдон меояд Мадина Қурбонзода. ҳарифаш аз Узбекистон Дилбар Нуралиева кабудпӯш аст ва мубориза барои нишони тиллои вазни то 52 килограмм оғоз мегардад. Мадина Қурбонзода сафедпӯш бонуи муваффақи мо ва акнун умедвориҳо аз Мадина хеле зиёд аст ва майдони Тоҷикистон барои Мадина қувваи иловагӣ мебахшад. анбӯи зиёди мухлисон инҷо Мадина садо мекунанд ва ин хеле муҳим аст барои Мадина то дар назди мухлисон натиҷаи хубу арзандаро ба даст биёрад. имсол аллакай як маротиба ба гирифтани нишони тилло мушарраф гардида буд. ҳолати буғӣ карданро Мадина Қурбонзода хеле хуб инҷо истифода мебарад ва таслим мешавад инҷо бонуи Узбекистони. таслим шуд ё на? чаро довар ишора намекунад? чанд маротиба воқеан инҷо ишораи таслимро кард. Нуралиева инҷо бояд ба наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ кунад довар, чаро ки бонуи узбекистонӣ воқеан ҳам таслим шуд. аз фишори Мадина, аз буғӣ кардани Мадина таслим шуд. чанд маротиба ба замин, ҳатто ана ҳамин гуна бубинем ҳозир аз зовияи дигар хубтар менамояд. бубинем ана ҳаин ҳолат аз зовияи дигар. ҳоло на аз самти дигар барости мо хубтару беҳтар аз ин зовия надидем. як чархиши дигар анҷом дод Мадина. баъдан хубтару беҳтар мо метавонистем ки бубинем. ҳоло ана ин ҳолат ва боз пеш аз ин буд. пеш аз ин як ҳолати дигар хубтар ба назар мерасид ки чӣ гуна бонуи узбекистонӣ таслим мешуд. на, довар ишора мекунад ки чизе нест, аммо ин ба назар расида буд. рақобат идома мекунад ва ҳамоно Мадина аз ҳамон равиши қабли худ мехоҳад хубтару беҳтар истифода кунад ва ҳолати кор дар заминро мехоҳад ба таври шоиста истифода барад Мадина ва боз ҳолати буғӣ кардан барои Мадина ба миён меояд. фикр мекунам ин навбат дигар ҳарифро намебахшад. он мавқеияти хубтар барои Мадина агар ба миён биёяд. гуфтем имсол аллакай Мадина дар Тошкент як маротиба ба гирифтани нишони тилло мушарраф шуда буд дар ҷоми Осиё ва акнун муборизаро бештару хубтар мекунад то ин чизро такрор кунад. Мадина қаҳрамони ҷадиди Осиё миёни наврасон аст. инҷо довар ишорае намекунад ба амалкарди анҷомдодаи Мадина Қурбонзода ва ҳоло акнун нав юко баҳогузорӣ кард ва агар аз миёни пойҳои ҳариф худро раҳо кунад Қурбонзода метавонад ки ҳолати асайкомиро хубтару беҳтар истифода барад. имсол аллакай Мадина дар гуфтем чемпионати Осиё миёни наврасон медали тилло овард, миёни ҷавонон нишони биринҷӣ гирифт, дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ба гирифтани медали нуқра мушарраф гардид ва ҳамзамон имсол дар Ташкент дар ҷоми Осиёи наврасон нишони тилло гирифт ва натиҷаҳои хуби воқеан ҳам дар кориро Мадина ба даст овард. ҳоло аз ҳариф як сару гардан пеш аст Мадина Қурбонзода. паҳлавони мо вобаста ба оне ки дар мусобиқоти мухталиф натиҷаҳои хуб дорад, аз ҳариф воқеан ҳам имрӯз фаъолтару хубтар ҳунарнамоӣ дорад. шидо мегирад инҷо Нуралиева, вале эҳтиёт кардан
хеле лозим аст барои Мадина, чун кӯчактарин иштибоҳ метавонад ки ба шикаст биёрад ӯро ва як ҳаракат инҷо наздик ба имтиёзи Юко буд барои Қурбонзода ва метавонад ки боз ҳолати дигарро ҳам ба миён биёрад, аммо боз зери пойҳои ҳариф мустаҳкам нигоҳ дошта мешавад, ҳарчанде ки Мадина аз самти боло аст, вале бо ин шакл фикр мекунам ҳарифро ба тахтапуш нигоҳ дошта наметавонад. сонияҳо хеле кам боқӣ монданд барои Мадина Қурбонзода то муваффақияти навбатии худро ба даст биёрад. ёдовар мешавем ки Мадина Қурбонзода имкон дошт ки ҳам миёни наврасон мубориза барад, ҳам миёни ҷавонон, аммо танҳо интихоб кард миёни наврасонро ки ин метавонад дар ҳамин вазн ҳам муваффақ шавад, медали тиллоро ба даст биёрад. Ин барои мардуми кишвари мо натиҷаи арзанда аст ва дар ҳолати асайкоми нигоҳ медорад ҳарифро Қурбонзода ва ин аллакай шумори 10 мешавад. имтиёзи Вазари ва вақтам ба анҷом мерасад. аллакай натиҷаи комил, ғалабаи муҳиму хеле муҳими Мадина Қурбонзода дар назди мухлисон ба миён омад. ин бону аллакай шумораи натиҷаҳои худро, шумораи медалҳои зарини худро бештару беҳтар кард имсол. сеюмин нишони тилло дар соли 2025 барои Мадина Қурбонзода. хуб, дастболо мешавад. Мадина дастболо мешавад ва аҳли толор барои муваффақияти Мадина Қурбонзода тафкӯбӣ мекунанд. мухлисон ҳам дастпешурӣ мекунанд, истиқбол мекунанд аз муваффақияти Мадина Қурбонзода. حاضرین و غریبان گرامی، اینک توجه بکنید و مراسم گلاسپاری در وزن 55 کیلوگرم میان مردم. توجه میکنیم با مراسم تقدیم جایزه ها و بهترین های وزن تا 55 کیلوگرم. مدال‌ها را تقدیم می‌نمایم. معاون یکمی رئیس شهر دوشنبه شریف بختیار محمودزاده. شریفی بختیار معاون یکمی رئیس شهر دوشنبه مدال‌ها را تقدیم می‌کند. برنده مدال برنجی از جمهوری ازبکستان شاروخ اینامجانов و همزمان مدال دوم برنجی صادقов رستمبек صادقов نیز از ازبکستان. برنده مدال نقره برنده عظمت صابیرов از ازبکستان و غالب این وزن از جمهوری تاجیکستان ابوبکر خداییف. دوستان عزیز، در پیروزی ابوبکر خداییف ما یک اشتباه البته گفتیم، معذرت میخوایم از همه شما. وقتی که حریف با سر آمد این البته درست بود که داور حریف ازبکستانی را از میدان خارج کرد و پهلوان ما با گرفتن نشان طلا مشرف گردید. کامرانشاه اوستاپیریا نفری که در تاریخ جدایی کشور واقعا هم نتیجه های خیلی ارزنده را به دست آورده است، قهرمان دو کرته آسیا
ва ҳамзамон як қатор мусобиқоти бонуфузро ҳам ба даст овардааст. имрӯз ба паҳлавонони наврас гулдастаҳоро тақдим мекунад. ва ҳоло акнун мо дар ин фазои бисёр ҳам тантанавӣ суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистонро мешунавем. تشکر زیاد. اینک عکس‌های خاطره‌ای با ورزشکاران. беҳтаринои вазни то 55 килограмм муайян гардиданд. нишони ҷоизаҳои худро гирифтанд. ин рустамбек содиқов аз ӯзбекистон, ин шорух иномҷонов аз ӯзбекистон. хуб, шорух мазарат, инҷо азамат собиров аз ӯзбекистон ва барандаи нишони тилло абубакр худоев аз ҷумҳурии тоҷикистон. ин натиҷаи хеле хуб барои абубакр худоев аст. Referee, international referee from Uzbekistan, Bakhtiyor Uzakbergenov. And referee in the tatami 2 from Tajikistan, Mamadiyos Asmatbekov. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати вазни то 60 килограмм. ниёз асматбеков, ин довар аз тоҷикистон аст. خب ما توجه میکنیم دوستان ارجمند برای به دست آوردن نشان برنجی در گلمی دوم جسوربek قهرمانов و نور محمد نظرов هر دو هم پهلوانان جمهوری ازبکستان هستند که برای به دست آوردن نشان برنجی وزن تا 60 کیلوگرم رقابت میکنند. خوب، جسوربek قهرمانов سفیدپوش است، نور محمد نظرов کبودپوش. هر دو هم گفتیم پهلوانان ازبکستانی. نخستین رسش بسیار سرعتی بلند کسب میکند. حالتی بغی کردن رو هم به میان میارد اینجا نظرов، ولی اون فرصتی به میان آمده چندان خوبتر و بهتر استفاده نشد. حالا اکنون از مرکزی میدان باز دوباره رقابت را شروع کردند. از گریبانی حریف خیلی خوب داشته بود اینجا نظرов، ولی قهرمانов موقعیت را کمی دیگر کرد، ولی باز زیر چنگال حریف قرار میگیرد.
ҳолати буғӣ карданро инҷо мехоҳад Назаров истифода барад, то куҷо муваффақ мешавад. аз ин зовия ба хубӣ мо намебинем ва довар рақобатро боз медорад. ёдовар мешавем ки Нурмуҳаммад Назаров рақобатҳоро аз даври аввал бар муқобили Умарҷон Азизов шурӯъ кард. паҳлавони тоҷикистониро шикаст дод, баъдан ба марҳилаи дигар гузашт. Иброҳимҷон Ҳасановро ҳам ноком кард. дар марҳилаи баъдӣ Ятимов аз Тоҷикистонро ҳам аз садди роҳи худ берон кард. ба марҳилаи нимниҳоӣ омад, ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ омад ки онҷо Пардаев аз Ӯзбекистонро ҳам ноком кард. ба марҳилаи нимниҳоӣ омад, онҷо аз ҳамватани худ, аз паҳлавони қазоқистонӣ Батиргалӣ ноком шуд. вау, як лаҳза бо усули камарӣ инҷо мехост партов кунад Назаров, аммо муваффақ шуда натавонист. хуб, мо роҳи тай намудаи Назаровро гуфтем. ва зидди ҳамла буд як лаҳза аз ҷониби Қаҳрамонов, вале ба гирифтани имтиёз мушарраф нашуд. Ҷасурбек Қаҳрамонов рақобатҳоро ӯ низ аз даври аввал шурӯъ кард. бар муқобили Абдураҳмонов паҳлавони тоҷикистониро шикаст дод. ба марҳилаи дуюм гузашт. онҷо Абубакр Назаров аз Тоҷикистонро ҳам ноком кард. ба марҳилаи сеюм омад. Каримов Мансур Каримовро шикаст дод аз Тоҷикистон. ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ омад. дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ аз паҳлавони озарбойҷонӣ Ҳусейнов шикаст хӯрд ва ба марҳилаи тасаллубахш омад. ҳарду баъд аз пирӯзӣ дар марҳилаи тасаллубахш роҳашонро ба ин ҷо ҳамвор карданд. Назаров, мо гуфтем Назаров ба марҳилаи нимниҳоӣ омад. мустақиман барои нишони биринҷӣ мубориза мебарад. аммо Ҷасурбек Қаҳрамонов дар марҳилаи тасаллубахш Асибек Исокулов аз Ӯзбекистонро шикаст дод ва баъдан роҳашро ба ин ҷо ҳанвор сохт. аз дақиқаҳои асосии то раф вақт камтар боқӣ мемонад. сонияҳои ба шумор ҳастанд, вале токунун ғолиб муайян нест. акнун барои такя гузоштан ба Қаҳрамонов довар шидо медиҳад. ҳардуам хеле мавқеияти хубтару мустаҳкамтарро доштанд. як партов ҳам анҷом мешавад аз ҷониби Қаҳрамонов, вале бенатиҷа. кор ба Голденско рафт. кор ба Голденско меравад ва акнун дар Голденско дар ин ҳолат хеле муҳим аст кӯчактарин имтиёзе ки аввал гирифта мешавад. нафаре ки нахуст имтиёзро ба даст меорад дар ин нерӯсанҷӣ пирӯз мегардад.
фишор аз ҷониби қаҳрамонов, вале дар ду ҳолат ҳаракатҳои ӯ натиҷа надод. дар вазни то 60 килограмм 46 иштирокчӣ буд, ки ин хеле шумораи зиёд аст ва аз миёни 46 нафарони арзанда роҳи худро то ба ин ҷо ҳамвор карданд, ки барои нишонҳои заррин мубориза мебаранд, барои нишонҳои ин мусобиқот. ҳоло бошад Назаров барои ҳаракати кор дар замин кӯшиш кард. ҳарду аз Узбекистон ҳастанд, шояд аз якдигар шинохти хуб доранд, ба ҳамин хотир душвортар мешавад бо ҳам наздик шудану партов кардан. ва акнун ба Назаров ҳам довар шидо медиҳад, чун ишора шуд ғайриқоида амал кардани ӯ. ана акнун тамом. имтиёзи комили ипонро ба даст меорад Қаҳрамонов. хеле хуб дар ин ҳолат дурахшид, сари зону нишаст, фишорро то ба охир бурд ва нишони биринҷии вазни то 60 килограммро ба даст меорад Ҷасурбек Қаҳрамонов. бахтиёр озанбердиев аз Узбекистон, ин довар рақобати марҳилаи ниҳоиро ҳакамӣ мекунад. дар вазни то 60 килограмм барои ба даст овардани нишони тилло Ернур Батиргалӣ бар муқобили ҳарифаш аз Озарбойҷон Маҳмадалӣ Ҳусейнов нерӯ месанҷад. Маҳмадалӣ Ҳусиев аз кишвари Озарбойҷон, Ҳалимҷон Ҳалимов аз Тоҷикистонро дар рақобати аввала шикаст дод, баъдан Ҳоҷиев Муродбек Ҳоҷиев аз Тоҷикистонро шикаст дод, баъдан Нуриддин Шеров аз Тоҷикистонро ҳам ноком кард, баъдан дар марҳилаи чаҳорякниҳои Қаҳрамонов аз Узбекистонро ноком кард ва дар марҳилаи нимниҳоӣ бошад Маметов аз Қазоқистонро ва ба ин ҷо омад. Рақобат оғоз мешавад. Сафедпӯш Батиргалӣ аз Қазоқистон аст, кабудпӯш Муҳаммадалӣ Хусиев аз Озарбойҷон. мубориза гуфтем барои ба даст овардани медали тиллои вазни то 60 килограмм дар ҷоми Осиёи Наврасон дар Душанбе. хоб акнун мавқеияти аз боло доштанд барои паҳлавони озарбойҷонӣ. Хусиев бисёр хуб буд, вале боз раҳо кард он мавқеъро. фикр мекунам барояш хубтару қулайтар набуд, вале ай ва заре кор мекунад дар ин ҳолати хеле хуб Батиргалӣ, аммо мураббиаш ишора мекунад ки ин ҷои пон буд. довар чӣ ишора мекунад? довар ҳам мехоҳад наворҳои такрориро бубинад. хеле як пойзании олӣ дошт. Батиргалӣ, Ернур, таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин ҳолат.
паҳлавони озарбойҷонӣ ҳоло аз замин хуб рост нашуда буд ки иҷрои усул анҷом шуд. ана ҳамин ҳолатро мебинем. зонуяш дар замин буд ва партофро анҷом дод Батыргалӣ ва довар ва заре баҳогузорӣ кард ва ин дуруст ҳам буд. рақобат идома мекунад. инҷо иштибоҳе нест, ҳама аз рӯи қоида аст ва нерӯсанҷӣ барои нишони тилло идома меёбад. ҳоло барои анҷоми ин рақобат умуман барои шодӣ кардани Батыргалӣ вақт хеле зиёд аст, чаро ки паҳлавонони озарбойҷонӣ аллакай хеле дар риштаи ҷудо пеш рафтанд. мактаби бузурги ҷудо дар озарбойҷон аст ва наврасону ҷавонони ин кишвар аллакай хеле хуб ҳунарнамоӣ мекунанд. ҳоло шояд Хусиев имтиёзи аз даст рафтаро ҷуброн кунад, шояд на. мо роҳи тайнамоидаи паҳлавони озарбойҷони Хусиевро гуфтем барои шумо. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки Ернур Батыргалӣ чӣ гуна ба ин марҳила омад. ҳоло талоши Батыргалӣ барои ҳарифро ба тахтапӯш гардонидан натавонист. Батыргалӣ дар даври аввал озод буд. дар марҳилаи дуюм Азимҷон Ҷабборов аз Тоҷикистонро шикаст дод. дар марҳилаи сеюм Аминҷон Қодиров аз Тоҷикистонро, дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ бошад Собиров паҳлавони тоҷикистониро ноком кард. дар марҳилаи нимниҳоӣ бошад Назаров паҳлавони ӯзбекистониро ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ овард. ва ҳоло мебинем ки чӣ гуна ин фишорҳо то бо охир анҷом дода мешаванд. ишора мекунад довари ӯзбекистонӣ ба Батыргалӣ ки аз ҷой бархезад ва ҳарчи тезтар ба рақобат пардозад. ва пойзанӣ ҳам дидем мо аз ҷониби Батыргалӣ ва фишори ана ҳамин ҳолат мувофиқтар аст барои Хусиев. мавқеи буғӣ кардан ба миён наомад. албатта дӯстони азиз, бори дигар ёдовар мешавем ки имкониятҳои хеле мусоид дар Тоҷикистон, махсусан инфраструктураи зарурӣ, бубинед чанд соли охир чӣ гуна имкон медиҳад ки душанбе мизбони хеле мусобиқоти бузург шавад, чӣ дар миёни ҷавонону наврасон, чӣ дар миёни калонсолон. мо мусобиқаҳои хеле муҳимро мизбонӣ мекунем, махсусан гран-при, гранд-слам ва баъдан чемпионати ҷаҳони ҷавонон, чемпионати ҷаҳон дар риштаи гӯштингирӣ, чандин мусобиқаҳои муҳими дигар дар риштаи гӯштингирӣ ва дигар мусобиқаҳое ки дар Тоҷикистон баргузор мешаванд. ин албатта аз суботи комили Тоҷикистон, аз дастгириҳои бевоситаи роҳбарияти олии мамлакат аст ки ҳамин гуна имконият, ҳамин гуна шароит ба миён омадааст ки варзишгарони сайёра ба Душанбе биёянд, ба Тоҷикистон биёянд ва аз фарҳангу аз меҳмоннавозии мардуми тоҷик ошно шаванд. ва воқеан мо умуман мухлисони тоҷикистонӣ бисёр бо як меҳрубонона, бо як ҳаяҷон, бо як воқеан ҳамон мухлисӣ, фарҳанги мухлисии худ ҳама варзишгароне ки дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ ба Тоҷикистон меоянд дастгирӣ мекунанд. ва ҳамин нуқтаро ҳам сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ипон сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ба анбӯҳи мухлисони мо ки ҳама паҳлавононро як хел дастгирӣ кунед, мухлисӣ кунед ва фарҳанги мухлисии худро нишон диҳед. ин албатта хуб аст. хуб, Батыргалӣ билохира бо имтиёзи комили ипон инҷо пирӯзиро ба даст меорад ва барандаи нишони тиллои вазни то 60 килограмм мегардад аз Қазоқистон. Хусиев аз Озарбойҷон нишони нуқраро гирифт. And the gold medal from Kazakhstan, Yernur Batyrgalý.
Ернур Батыргали билохира хуб дурахшид. حاضرین گرامی اینک توجه بنمایید به مراسم جای اسپاری در وزن 52 کیلوگرم میون بانوان. خب دوستان عزیز ما توجه میکنیم به مراسم تقدیم جایزه ها و بهترین های وزن تا 52 کیلوگرم. خب رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گل احمدزاده زولفیقار مدال ها را با این بانوان با این نورسان خوشتیالی تقدیم میکنند. دلشودخان محمودجانov از ازبکستان برنده نشانی برنجی و همزمان زهرا عبدالحلیمова هم از ازبکستان نشانهای برنجی را گرفتند. مدال نقره نصیب دلبر نوراللهیف گردید. برنده مدال طلا مدینه قربانزاده از تاجیکستان گردید. بانویی که واقعا افتخار آفرین برای مردم سربلند تاجیکستان کرد امروز و بجز این در مسابقات مختلف هم البته نتیجه های خوب را به دست آورده است. سیدجلال سیدزاده سابق پهلوان موفق و حالا دیرکتور مجمع قصر تنیس و نمودهای ورزشی آبی گلدسته ها را با این دختران موفق تقدیم می‌کند. و اکنون ما هم از جا برمیخیزیم زیرا سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. تشکر زیاد. اینا اکسان خاطرانی با ورزشکاران. اکنون دوستان ارجمند بهترین های وزن تا 52 کیلوگرم میان بانوان هم معین گردیدند که خوشبختانه در این میان گلدختر جسور تاجیک گردآفرید زمان مدینه قربانزاده در صدر بهترین های این وزن قرار گرفت. نشانی طلا را با دست آورد و لبخند امروز برای مخلصان و هواداران جدایی کشور آورد. بسیار واقعا جای افتخار است که این بانو 3 مرتبه امسال در مقام اول پرچم تاجیکستان را بلند برداشت و یک مرتبه دیگر در مقام دوم، یک مرتبه دیگر در مقام سوم و عموما همین گونه دستاوردها را مدینه امسال برای جدای میهن نشان داد. البته زحمت و تلاش های مرتضی ناصرов مربی مدینه در موفقیت او خیلی زیاد است و او هم امروز ثمره مهنت های خود را دید. From Kuwait, Aziz Khalid.
хуб акнун нерӯсанҷиҳои вазни то 66 килограмм ҳам боқӣ мондааст дар миёни мардон ва ҳоло мо таваҷҷӯҳ мекунем ба нафароне ки дар ду гилем барои ба даст овардани нишонҳои биринҷӣ талош мекунанд. خب اکنون در گلم دوم بیلال نعمتov از تاجیکستان سفید پوش بر مقابل حریفش محمودبек темиров از ازبکستان نرو میسنجد برای به دست آوردن نشان برنجی وزن تا 66 کیلوگرم. خب اکنون توجه میکنیم که در این وزن تا کجا بیلال نعمتов رقابتی ارزنده و کسبیت بالای خود را نشان میدهد و میتواند که بهترین شود در همین وزن. خب بیلال سفید پوش است از تاجیکستان، محمودبек темиров کبود پوش از جمهوری ازبکستان. بیلال نسبت به حریف کمی قدی بلندتر و دستانی دراز دارد. هنوز از ثانیه های اولی این نیروسنجی به خاطر آنکه که آن دستک‌زنی های بدونی عمل کرد داشتند داور به هر دو شیدا داد و یک عمل کرده پهلوان ازبکستانی رو هم اینجا دیدیم و حالتی لط دادن دست رو هم میخواهد استفاده برد ولی به طور درکاری استفاده نشد. خب اکنون فشار دستک زنی ها و حالا فشار از جانب پهلوان ازبکستانی. تلاش او برای حرکت های کار در زمین است اما موفق شده نتوانست. حالا فشار هم بمانند همان دقیقه های اول نوبت به نوبت اشاره می شود. خب بیلال نعمتov رقابت ها را از مرحله اول بر مقابل محمد جان حمیدov شروع کرد او را شکست داد. به مرحله بعدی گذشت. پهلوان ازبکستانی جسور عریف را هم از صدرهای خود بیرون کرد. به مرحله سیوم گذشت. در مرحله سیوم نماینده قزاقستان را هم از صدرهایش بیرون کرد. به مرحله چهار یک نهایی رفت اما از پهلوان ازبکستانی اسرار قولوف ناکام شد. بعد دوره تسلابخش آمد بیلال. در دوره تسلابخش توانست که محمد یاسین سلیمانوف را شکست بدهد و با اینجا بیاید. темиров اینجا سری زانو نشست. یک عملکرد رو هم انجام داد پهلوان ازبکستانی اما موفق نشد. темиров تا به مرحله نیم‌نهایی راهش رو هموار کرده بود اما از پهلوان تاجیکستانی آدیناشویف محمد از آدیناشویف شکست خورد و مستقیما اکنون برای مدال برنجی مبارزه میبرد. در این نیروسنجی یکی رو ما پرقوت‌تر و یا که فعالتر نمیبینیم. هر دو هم برابر، هر دو هم نوبت به نوبت به هجوم میگذارند
аммо ҳамин садои мухлисон ки Билол садо мекунанд дастгирӣ мекунанд шояд барои паҳлавони мо як ангезаи иловагӣ бахшад то хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунад. на ин шакл коре карда наметавонад паҳлавони мо. мавқеият уже аллакай аз даст рафт. то рафт сонияҳо кам боқӣ мемонанд то анҷоми ин нерӯсанҷӣ ба ҷуз шидоҳое ки ҳарду доранд дигар имтиёз нест. довар рақобатро боз дошт. инҷо ба ҳарду шидо медиҳад. бале, ба ҳарду шидо дод. довар муҷозот баробар шуд ва рақобат ҳам шояд шадидтар шавад. сари зону менишинад инҷо Темиров аз Узбекистон, вале партов карда натавонист хушбахтона. Иззат Худоев ба Билол тавсия медиҳад аз назди гилем. Билол ҳам акнун با ایستگی قدم‌هایش را در همین گونه مسابقاتی با نفوذ می‌گذارد. حرکتی بیلال بود و فکر می‌کنم قبلا، اما داور بعداً بهاگذاری کرد. اینجا باید به نوارهای تکراری نظر کند داور، زیرا فشاری اول، حرکتی اول از جانب بیلال بود. ما توجه می‌کنیم انا همین حالت رو و بعداً فشار. اینجا زیدی حمله رو هم خوبتر استفاده کرد پهلوانی ازبکستانی و داور به همین خاطر واگذاری کرد و درست هم بوده است. تمام. اینجا در حتی 3 ثانیه 2 ثانیه باقی مانده اینجا توانست پهلوانی ازبکستانی نعمتов پیروزی رو به دست بیارد. محمودبек Темиров аниқтараш. Мамудбек Темиров бар муқобили Билол Неъматов пирӯз гардид ва нишони биринҷи ин базнро ба даст овард. در گلمی دیگر کایرجانов از قزاقستان سفیدپوش بر مقابل اسرار قولов از ازبکستان برای مدال دومی برنجی مبارزه برده ایستادند که انا همین پایزنی داوریوکو بهاگذاری کرد و همین طور پیروزی نصیب اسرار قولов گردید، نماینده ازبکستان. اسرار قولов در این رقابت پیروزی به دست آورد بر مقابل حریفش و حالا بعد از چند لحظه ما به مرحله نهایی وزن تا 66 کیلوگرم توجه میکنیم. خب دوستان ارجمند، مبارزه برای به دست آوردن نشانی طلا محمد اودیناشویف سفیدپوش از تاجیکستان و میدان وارد می شود که شیرعلی بازارов او را هم رهی می کند. حریفش از کشور ازبکستان ماکسیم کوچنیف است
ва мебинем ки дар ин вазн ҳам медали тилло насиби паҳлавони мо мешавад ё на? хуб, Один Ашоев бисёр бо як ғурури баланд, бо як чеҳраи бисёрам болида ба майдон ворид мешавад. Сафедпӯш аз Тоҷикистон ва Максим Кочнев аз Узбекистон. аввалин расишо аз ҷониби Один Ашоев, хеле суръати баланд. ана ҳамин гуна шурӯъ кардани рақобат бар нафъи паҳлавони мо хоҳад буд. чаро довар рақобатро боз дошт, ҳол он ки метавонист инҷо Один Ашоев нерӯсанҷиро бо ҳамон шакл идома диҳад. ҳало ки дарунаро мехоҳад истифода барад Кочнев, аммо Один Ашоев аллакай фикр мекунам ба хубӣ ҳарифро омӯхтааст, чун рақобатро хеле хуб шурӯъ кард. ана ҳамин садои мухлисон ки Муҳаммад мегӯянд шояд як илҳоми дигар биёрад барои Один Ашоев. довар юко бовгузорӣ мекунад. амалкарди анҷом додаи Один Ашоевро хеле бо суръати баланд воқеан ҳам ин рақобатро оғоз кард ва аллакай бубинем дар дақиқаҳои аввал ба гирифтани имтиёз мушарраф мегардад Один Ашоев. аз боло медорад ба Кочнев, аммо Один Ашоев ба ӯ ҷоза намедиҳад. ин хуб аст, зеро вақте ки паҳлавонон аз ҳамон мавқеи боло медоранд, ин хеле хатарнок аст. талоши паҳлавони узбекистонӣ барои ҳаракатҳои кор дар замин аммо бенатиҷа. хуб, фишор ҳамоно идома дорад барои ба даст овардани нишони тилло. ёдовар мешавем ки Муҳаммад Один Ашоев рақобатҳоро аз марҳилаи дуюм шурӯъ кард бар муқобили Иззат Уктамов аз Узбекистон. ӯро шикаст дод, роҳашро ба марҳилаи сеюм бурд. онҷо бисёр мавқеияти хуб, аммо партофт нуқтаи ниҳоияш чандон бо муваффақона набуд. баъдан Один Ашоев роҳашро ба марҳилаи чаҳораи ниҳоӣ бурд. Мансур Кайҷонов аз Қазоқистонро шикаст дод. дар марҳилаи нимниҳоӣ Темиров аз Узбекистонро аз садди роҳи худ берун кард Муҳаммад Один Ашоев ва ба ин марҳила омад. паҳлавони узбекистонӣ ҳам ҳарифонро як пушти сар гузошт. ӯ низ рақобатҳоро ба фарқ аз паҳлавони мо аз марҳилаи аввал шурӯъ кард, вале чун мебинем бар муқобили Один Ашоев заиф ба назар мерасад. ишораи довар ҳам акнун шидо ба Кочнев, инам ба хотири камкорӣ. бо ҳамин равиш бояд нерӯсанҷиро то ба охир идома диҳад Один Ашоев. ҳамин фаъолӣ, ҳамин суръати баланд, мавқеият ба миён омад ва партофам иҷро шуд, вале на имтиёзовар нагардид. аммо ҳаракатҳоро бубинед чӣ гуна суръати баланд доранд. хеле муҳим аст вақте ки иҷрои усул мешавад суръати баланд ҳам бошад. Шералӣ Бозоров ҳам бубинем тавсия медиҳад ки фаъолтар буданд дар кор. ҳоло ҳам ҳамин мавқеиятҳо, ҳамин усулҳоро хубтару беҳтар истифода бояд кард. ба самти қафо бояд партоф анҷом шавад. мавқеиятро бояд аз даст надод. бисёр хуб буд ҳамин ҳолат барои Один Ашоев, аммо қуввааш басандагӣ накард. паҳлавони мо каме инҷо хаста гардид.
сонияҳои хеле кам боқӣ монданд. Метавонад Одина Шоев ки ҳамин пешрафии худро нигоҳ бидорад, вале муҳимтар аз ҳама ки имтиёз аз даст надиҳад. ӯ 30 сония дигар камтар. Ҳар сонияҳое ки пушти сар мешанд албатта ба нафъи паҳлавони мо аст ва ӯ бояд ҳамин имтиёзро дифоъ кунад, нигоҳ бидорад. На ин шакл аммо тавонист Одина Шоев бо имтиёзи хеле олӣ, имтиёзи ипон инҷо ҳарифро таслим кунад. Бисёр хуб дурахшид, бисёр партофти олӣ. ман гумон кардам ки аз ҳад зиёд ба ҳариф наздик шуд ва бо ҳамон усули гӯштини кураш метавонад паҳлавони ӯзбекистонӣ мавқеиятро дигар кунад, вале на, хушбахтона инҷо Муҳаммад Одинашоев муваффақ мешавад. Одинашоев бисёр партофти олӣ анҷом дод. Максим Кочнев ба гирифтани нишони нуқра мушарраф мешавад дар ин вазн. таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба маросими тақдими ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои вазниш то 60 килограмм. медалҳоро тақдим менамоем директори доварони Осиё Ҳасан Ҷинкиев ин ҷоизаҳоро тақдим мекунад. хуб, барандагони нишонҳои биринҷӣ Ҷасурбек Қаҳрамонов аз Ӯзбекистон ба гардан нишони биринҷиро овозен мекунад ва ҳамзамон аз ҷумҳурии Қазоқистон Сеҷон Маметов аз кишвари Қазоқистон гуфтем. барандаи нишони нуқра вардишгари ҷумҳурии Озарбойҷон ё паҳлавони озарбойҷонӣ Муҳаммадалӣ Хусиев нишони нуқраро гирифт. ғолиби ин вазн барандаи нишони тилло Ернур Батиргалӣ. ин паҳлавони муваффақ бо имтиёзи ипон ҳарифаш аз Озарбойҷон шикаст дод. хуб, роҳбари доварони Тоҷикистон Зариф Назриев ин гулдастаҳоро ба нафарони ғолиб тақдим мекунад. хуб, суруди миллии ҷумҳурии Қазоқистон бо шарофати пирӯзӣ Ернур Батиргалӣ садо медиҳад.
ташаккури зиёд. Инак аксҳои хотиравӣ бо варзишгарон. خب اکنون بهترین های وزنی تا 60 کیلوگرم هم معین گردیدن، نشون جایزه های خود را گرفتند و آخران وزن یعنی وزن تا 66 کیلوگرم باقی ماند که بعد از چند لحظه قدردانی می شوند. حاضرین کنندگان گرامی، اینک توجه کنید و مقصدی جایزه سپاری در وزن 66 کیلوگرم میان مردان. خب دوستان عزیز، ما توجه میکنیم اکنون با مراسم تقدیم جایزه ها با بهترین های وزن تا 66 کیلوگرم. مدال‌ها را تقدیم می‌نماید رئیس فدراسیون جودوی ولایت مختار کوهستان بدخشان نورعلی شریف. نورعلی شریف رئیس فدراسیون جودوی ولایت مختار کوهستان بدخشان و بهترین های این وزن جایزه را تقدیم می‌کند. برنده مدال های برنجی محمد محمودبек تیمیرов از ازبکستان و اسرارقулов давид асрорқулов ҳар ду намояндагони ӯзбекистон ба гирифтани нишонҳои биринҷӣ мушарраф гардиданд. максим кочнев аз ӯзбекистон ин паҳлавон дар финал шикаст хӯрд, барандаи нишони нуқра гардид ва барандаи медали тиллои вазни 66 килограмм муҳаммад одинашоев гардид, паҳлавони тоҷикистонӣ ки акнун ин пирӯзӣ метавонад қадамҳои устувори ӯро ба майдонҳои бузург барад. хуб, акнун мудири бахши варзиши раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе бобухон саидумарзода ин гулдастаҳоро ба варзишгарони муваффақи ин вазн тақдим мекунад. ҳола акнун дӯстони азиз, мо танинандозии суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистонро дар рӯзи аввал бори сеюм ҳама якҷо мешунавем ва ба хотири ин муқаддасоти миллӣ албатта аз ҷой бармехезем. акнун дӯстони арҷуманд бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар рӯзи аввали нерӯсанҷиҳои ҷоми осиё миёни наврасон
рӯзи аввали рақобатҳо ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ мерасад ва акнун дар рӯзи аввал чун дидем талошу муборизаву нерӯсанҷиҳои наврасон хеле зиёд буд ва ҳамакунун мо ба оҳистагӣ ба нуқтаи ниҳоии ин мусобиқот мерасем. То ҳамин дам ман Сорбон Мисаев ҷамъи ҳамкоронамон ҳайати техникӣ ҳайати эҷодӣ бо шумо будем ва дар ин ҷо бо шумо хайрхош мекунем. дӯстдори варзиш бошед, бо шабакаи варзиш бимонед. ҳоло фардо, пасфардо ва фардои дигар рақобатҳо идома мекунанд. хайр.